Рӯз бахайр, дӯстони онлайнӣ, ё ки шом бахайр дар ҷои шумо. Кадоме агар ки овозҳои маро мешунавад, лутфан дар чат нависед, ки овозҳои ман хуб меоянд ё ки не, чунки дафъи дигар каме мушкилӣ буд вобаста ба овоз. Бале ё ки не бале? Бале ё ки не бале? Stats. Oh, stats is here. Edit file. Chat. YouTube chat. Химик. Ака Ризо, овоз нест. Овоз хуб аст? О, бале, Химик таҷик. Шом бахайр, дӯсти меҳрубон. Сипоси фаровон, ки пайваст шудӣ ба пахши мустақим. Бале, каме каме интизор мешавем, то ки дигарон пайваст шаванд ва бале, пас он идома медиҳем. Хоб, аллакай панҷ кас пайваст аст ва овозом хуби хубанд ё ки бади бад? Яъне овозҳои ман неву овозҳои садогӯяк. Шинохтима, ака? Не, бароси, дӯсти меҳрубон, ман нашинохтум. Лутфан, лутфан худатонро муаррифӣ кунед, чунки бо номи Химик таҷик. О, ба фикрам, Ҳусейн ҳастӣ, не? Ҳусейн ё ки Ҳасан? Ҳасан ё ки Ҳусейн, кадом? Ҳасан, Ҳусейн, Ҳасан ё ки Ҳусейн? Шинохтима, ака? Не, бароси, дӯсти меҳрубон, ман нашино. Овозом дар инҷа аст. Дурудҳо бар Ризо Бузургмеҳри азиз. Дуруд бар шумо, дӯсти меҳрубон. Сипоси фаровон, ки пайваст шудӣ ба пахши мустақим. Ва барости, камтар интизор шавем, то ки дигарон пайваст шаванд, ва ма хеле узр мепурсам аз шумо, чунки барости тақрибан 2 ҳафташ буд, навор набуд. Аввал ин ки, Ҳасан, бале, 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 шинохтум. Ҳасан, Ҳасан, шинохтум. Аввал ин ки камтар бемор шуда будум ва барои ҳамин натавонистем, ки барости наворҳоро дар сари вақт анҷом диҳем ва бисёре аз корҳоам дар пушт монданд. Вале ба ҳар ҳол мо дӯсти онлайнӣ ҳастем. Бале ё ки не бале? Бале ё ки не бале? Кадоме ки, дӯстони меҳрубон, касе нав пайваст шид, хоҳиш мекунам, тугмаи мақбулро гузоред, то ки пахши мустақимро YouTube ба дигарон пешниҳод кунад. Лайк гузор, коммент навис, ба дигаро ҳамрасонӣ кун. Биё, алгоритми YouTube имрӯз ҳак мекунем. Албатта ки ба мақсади нек, албатта ки ба мақсади нек. Хоб, бале, интизор мешавем, кане дигарҳо ҳам пайваст шаванд. Ва имрӯз суҳбатҳои зиёд, имрӯз суҳбат хеле дароз мешавад, зиёда аз мумкин 6 соат. О, соат 2 аст ба вақти Варшав ва ман дар нақша дорам, ки то соати 3, 4, 5, 6, 4 соат, бале, суҳбат кунем, вобаста аз вазъият. Чо кади, ака? Нав аз хоб хести, чӣ бало? Не, аз хоб нав нахестум. Дар ҷои мо соат 2, соати 10 аз хоб хестум. Камтарак бемор ҳастум, дӯсти меҳрубон, камтарак бемор ҳастум, бемор. Агар ки касе мехоҳад, ки суҳбат дошта бошад, лутфан дар Телеграм шумо метавонед ба ман занг занед ё ин ки паём равон кунед ва ман ҳатман ба шумо ҷавоб хоҳам дод. Ва Control C. Лутфан Control C, Control C, H. Хоби, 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 хоби. Дигарҳо, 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 интизор бошед, то ки дигарҳо пайваст шаванд. Дигарҳо, салом, мардум, салом ба Шаҳоб, Шаҳоб KHF, Шаҳоб KJF. Шом бахайр, дӯсти меҳрубон, сипоси фаровон барои пайваст шудан. Рӯи чӣ мавзӯъ суҳбат хоҳӣ кард? Имрӯз ман мехоҳам суҳбат кардан, чаро 1% мардум метавонанд, ки дар 4 соат зиёда аз кори 12 соатаро анҷом диҳанд ва ту наметавонӣ. Чаро ки Чаро ки ҳамаи ҳамин миллионерҳо, донишҷӯёни муваффақ, донишҷӯёне ки фақат баҳои 5 қатӣ мегиранд, донишҷӯёне ки дипломи сурх доранд, донишҷӯёне ки бисёр таҳсил мекунанд, чаро ки онҳо метавонанд барои 12 соат таҳсил кунанд, вале ту наметавонӣ зиёда аз 10 дақиқа диққат кардан, чунки майнаи сари туро аллакай YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ҳама инҳо аллакай гирифтагӣ ҳастанд ва ту тамбал шудагӣ ҳастӣ. Чаро? Ва имрӯз маҳз дар ҳамин бора суҳбат мекунем, вале ман дар ҳақиқат интизорам ки дигар бачаҳоам пайваст шаванд, то ки суҳбат, то ки баён фаҳманд, яъне шавқовартар шавад. Барои ҳамин, барои агар хоҳем ки дигарон пайваст шаванд, шумо танҳо тугмаи мақбулро зер кунед, то ки бале дигарон ба мо пайваст шаванду хабардор шаванд. Ва бале, салом ба ҳама бародарон, салом ба Неъматулло Рӯзиматов. Сипоси фаровон ки пайваст шудед, дӯсти меҳрубон, ва мо шодем ки туро дар пахши мустақим дорем. Ва бале, вау, имрӯз бисёр одамон пайваст шуданд, аллакай зиёда аст, бале, зиёда аз 9 кас. Салом. Хоб, зиёда аз 9 кас ва ҳамагӣ 5 тугмаи мақбул. Хоб, хоби хоби хоби. Бале, бача дар Телеграм ва фикрам ки ҳамин рӯз бояд Абдулло бояд имрӯз пайваст мешуд. Ка бале, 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 бале. Хоб, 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 хоб. Дӯстони меҳрубон, ҳамватанони азиз, ҳамзабонон, лутфан саволот бошад нависед дар чат, то ки дигар бачаҳо омаданам ва ё он ки не. Yes or no, yes or no, yes or no. Я дар инҷа гузорем. Ва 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 ва. Не, не, дар инҷа не, дар инҷа. О, дар инҷа. Шаҳоб ҳастай, Бузургмеҳр ҳаст, бо ки ҳаст? All subs. О, инҷа набояд бошад. Окей. Хоб. Пас он ина камтар поён мекунем. Ва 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 ва. Ва бале, дар инҷа мегузорем. Хоб. Ва ина маҳкам мекунем. Окей. Инро бошад дар ин тараф мегузорем. Муртазо. Салом алайкум. Алайкум салом, Муртазо. Сипоси фаровон ки пайваст шудӣ. Сипоси фаровон ки пайваст шудӣ. Сипоси фаровон ки пайваст шудӣ. Хоб. Бале, чаро ки 1% мардум метавонанд ки, чаро 1% одамон метавонанд, чаро 1% одамон метавонанд кори 12 соатаро дар 4 соат анҷом диҳанд? Анҷом диҳанд. Чаро? Чаро 1% одамон дар сайёраи замин ҳастанд ки метавонанд кори 12 соатаро дар 4 соат анҷом диҳанд? Ба фикри шумо, чат, ба фикри шумо чаро, чаро, чаро яке одамон наметавонад диққат карда зиёда аз, намедонам, 1 соат? Диққати онҳо ба мисли диққати моҳӣ аст. Дар болои як мавзӯъ диққат карда наметавонанд. Чаро, чат? Чаро? Салом алайкум, акай Ризо. Салом алайкум, Ҷума Қосим. Дуруд ба Фаррух Рухшед. Дуруд, Ризобой. Маош чӣ қадар дар Лаҳистон? Дуруд ба шумо. Инҷа вобаста аст чӣ намуди корро анҷом медиҳӣ, вобаста аст чӣ кор, чӣ қадар соат, чӣ қадар муддат, чӣ гуна қимат меёрем мо мардум. Регион 03. Салом, дар тарафҳои Европа бисёртар кадом забони барномасозиро истифода мебаранд? Дӯсти меҳрубон, дар ин ҷа айни замон бисёртар cloud омада, хусусан агар Лаҳистонро гирӣ, Майкрософт аллакай ҳамун серверҳои худро ба Вроцлав овард ва бисёри мардум ба cloud computing мераванд. Ба cloud computing маънои онро ки ба абр мераванд. Ва ана ҳамин донишҳои абрӣ бисёр лозим аст. Барои мисол Linux, серверҳо, IP адресҳо, MAC адресҳо, яъне умуман агар маълумотҳои асосҳои аввали networking ро донӣ ёки шабакавиро, барости ҷойҳои корӣ хелам зиёданд дар вобаста ба cloud ё ки вобаста ба абр дар Лаҳистон, чунки Microsoft ҳамаи серверҳоша якчанд моҳ пеш овард, дар Вроцлав гузошт ва ин маъноеро дорад, ки яке аз бузургтарин ана ҳамун сармоягузорӣ мешавад дар ин кишвар. Умар Алӣ, барое ки ваё гениянд. Хоб, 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 Умар навиштааст, ки чунки ваё доноанд, чунки ваё нобиға ҳастанд. Хоб, дигар бачаҳо чӣ фикр доранд? Дигар бачаҳо чӣ фикр доранд? Чаро 1% одамон метавонанд, ки кори 12 соатаро дар 4 соат анҷом диҳанд, вале як хел аз дӯстони гӯшчапари ман не, баҳона мекунанд, ки не, ман то ҳол наметавонам таҳсил карда, не, ман то ҳол наметавонам ҷои кор гирифта, не, ман то ҳол наметавонам ки маблағ кор карда, не, ман то ҳол зиндагии ман безеб аст. Чаро, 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 дӯстои меҳрубон? Ҷума, чӣ фикр дорӣ? Фаррухбой, чӣ фикр дорӣ? Регион оте, чӣ фикр доред? Умар Алӣ, чӣ фикр дорӣ? Ҳаи муви дев, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сипос фаровон, ки пайваст шудед ба пахши мустақими мо. Хоб, чаро, чаро, чаро? Хоҳиш мекунам, камтар, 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 камтар фаъол бошед дар чат. Чаро 1% одамон метавонанд кори 12 соатаро дар 4 соат анҷом диҳанд? Барои он ки кӯшишашон зиёд аст. Муртазо навиштааст, ки барои он ки кӯшишашон зиёд аст. Яъне кӯшиш, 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 чӣ хел кӯшиши онҳо зиёд аст? Ӯ дигар бача метавонад, ки 12 соат кор кунад, кӯшиш мекунад барои 12 соат, вале як одам, барои мисол, биё гирем, ки ин Ризо аст. Хоб, ин Ризо аст. Хоб, ин Ризо аст, ин Ризо аст. Хоб, Ризо, ва Ризо дар як рӯз метавонад, ки 12 соат кор кунад, кор кунад, кор кунад, вале мушкилии Ризо ҳамин аст, ки мушкилии Ризо ҳамин аст, ки мушкилии Ризо ин аст, ки ҳамин одам наметавонад диққат кардан, диққат кардан. Ана ҳамин фарқияти 1% аз Ризо ҳамон аст, ки вай 1% метавонад диққат кардан. Айни замон шабакаҳои иҷтимоӣ, Фейсбук, Инстаграм, Тикток, Ютуб, ҳамаи инҳо, ҳамаи инҳо аллакай, аллакай диққати моро парешон мекунад. Ҳамаи инҳо, ҳамаи онҳо. Барои мисол, канам телефони ма дар куҷост? Ризо, кани телефону? Барои мисол, як одамо бошад, кор мекунад, сар мехезад, сар мехезад аз хоб ва як китобро мегирад. Хоб, як китобро мегираду дар як дасташ китоб аст. Хоб, китоб аст, дар як даст телефонуш. Ки дар Инстаграм ба ман лайк гузошт? Хоб, иҷа маъқул нашид. Ки ба ман тугмаи мақбул гузошт? На, на. Ки ба ман обуна шид? На, на. Ки мада шарҳ навист? Не, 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 не. О, ира бин, кадоме мада равон кард як рилсро? Вау, чихел, чихел хандаовар! Китоба чӣ лозим? Мегирад китоба бу дар ӯ тараф мепартад. Китоб лозим нест, чунки ана ҳамин телефони мобилӣ диққати туро парешон мекунад. Айни замон нигоҳ кунед, ҳамин 1%-е ки ман гуфтум ку, 1%-е ки ман гуфтум дар боло, ҳамин 1% метавонад ки, ҳамин 1% метавонад, ки як китобро дар як рӯз комилан дар 12 соат тамом кунад, як китобро дар 12 соат тамом кунад. Вале ана ин одамони гӯшчапарҳо, фаҳмидед, ана гӯшчапарҳо наметавонанд ин кора карда, чунки инҳо диққат карда наметавонанд. Яъне диққат муҳимтарин қурб аст айни замон. Айни замон мо ҳама чиза дорем: мо интернети баландсуръат дорем, мо компютери абарқудрат дорем, мо падару модари меҳрубон дорем, мо ҳамаи шароитҳоро дорем, мо бехатар ҳастем. Барои мисол, дар бисёре аз ин бачаҳо, ки, шукри Худо, имрӯз бо ма дар пахши мустақим ҳастанд, яъне давлатшон ором аст, кишваршон ором аст. Хоб, ҳама имконията дорад, вале он имкониятро ҳама 24 соат дорад. Манам 24 соат дорам, турам 24 соат дорӣ, дӯсти меҳрубон, ва намедонам, як бачаки дигарам дар Амрико, ки 1% аст, ваям 24 соат, ё ки дар Инди, дар Ҳиндустон, ваям 24 соат вақт дорад. Вале фарқияти мо аз онҳо он аст, ки вай ҳамун 1%, ҳамин 1%, 1% метавонанд, ки як китобро дар як рӯз хонанд, аммо ӯ ту дар як сол як китобро хонда наметавонем. Фаҳмидед? Ҳамин аст фарқият. Диққат, диққат. Ба чат бармегардем. Хоб, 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 хоб. Ҳусен Гиёев, вау, Ҳусен. Салом ҳамнасаб, салом, салом ба Ҳусейн, барои ки онҳо бисёр медонанд. Хоб, барои он ки онҳо бисёр кӯшиш мекунанд. Шаҳоб навиштааст: вақташонро оқилона истифода мебаранд. Як Муртазо: онҳо корро бо фикр кардан анҷом медиҳанд. Зебо. Фаррух Рухшед: барои он ки онҳо тамаркуз кардан наметавонанд рӯи мақсад. Сипос, Фаррух Рухшедҷон. Ҷума Қосим: Ризо, ту дар назар дорӣ кори ҷисмониро ки кори фикриро? Умуман ҳамаи корро, дӯсти меҳрубон, ҳама кора, новобаста ки вай ҷисмонӣ аст ё ки вай корӣ аст. Неъматулло: барои он ки онҳо ба нақша кор мекунанд. Ин ҳам зебо. Барои он ки онҳо худашон не, пулашон кор мекунад. Камон, ҳамроз, чӣ хел пулашон кор мекунад? Чаро ки диққат, диққат оё ба исто, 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 пул муҳим аст. Агар ки ту як умр фикрат парешон бошад, ту диққат карда наметавонӣ. Бале, бале, ман ҳам ба ин розӣ шуда метавонам, ба фикри дӯсти меҳрубонам ҳамроз. Регион 03: одаме ки бо диққат кор мекунад ва фикраш дар ҳамон кораш аст. Одаме ки фикраш дар ҳамон кор нест, саводаш кам аст, 12 соат саргардон мегардад. Вау, ина ҳамин бачаҳо дар ҳақиқат ки доно ҳастанд. Бачаҳое ки бо ман дӯсти онлайнӣ ҳастанд, ин бачаҳо афсонавитарин бачаҳо ҳастанд. Ҳусейн Гиёев: бале, тамаркуз кардан дар кор ва доштани назму тартибот дар кору фаъолият. Акай Ризо, нагуфтӣ ки чӣ хел диққат ба дарс хуб кунем? Регион: рост, рост, умуман ҳама кор. Вау, хоб, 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 ин дар ҳақиқат ки зебо буд, дӯстони меҳрубон. Ман ҳаловат бурдум аз шарҳи шуморо хондам. Ман дар ҳақиқат ки ҳаловат бурдум. Вале дӯсти меҳрубони ман гуфтааст, ки чӣ хел мо умуман таҳсил кунем. Таҳсилам, ҳамин таҳсил гуфта чӣ маъно дорад? Хоб, таҳсил, таҳсил, таҳсилам ба мисли кор аст, яъне ба мисли кор ту бояд ки дар рӯи як вазифа барои соатҳои дароз диққат кунӣ, таваҷҷӯҳ, ишқ, меҳру муҳаббати худро гузорӣ, то ки як чизеро омӯзӣ. Ва тавсияи ма чи аст? Аввалин коре ки ту бояд кунӣ, хоб, сар аз хоб ки хестӣ, аз хоб ки хестӣ, комилан ан ҳамин телефони мобилии худро истифода набар, нақаб, нарас телефони мобилиро. Ҳамин телефони мобилиро гирю бар парто дар ягон ҷо, комилан бар парто. Вақте ки партофтӣ, мисол, ворид наша ба Инстаграм, ки тура навишт, ворид наша ба Тикток, ки тура намедонам рилс равон кард, ворид наша ба Фейсбук, ки ба ту тугмаи мақбул гузошт, ворид наша. Умуман дар як ҳафта ма ба ту ваъда метиҳам, биё челлендж, имрӯз челлендж, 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 челлендж. Ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Ба фикри ин калимаи байналмилалӣ аст, не? Челлендж аз ҳамин рӯз иборатанд. Дӯстони онлайние ки дар пахши мустақим ҳастанд бо ма, комилан телефони мобилиро истифода намебаранд, комилан барои як ҳафтаи оянда. Барои мисол, дар як ҳафта як бор ворид мешавӣ ба Фейсбук, Инстаграм, Тикток, агар ки лозим бошад. Мисол, ту агар тиҷораткор набошӣ, ба ту чӣ лозиманд? Агар ки соҳибкор набошӣ, ба ту чӣ лозиманд? Ба ту лозим нестанд ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ. Мисол, агар ки бо модарат суҳбат кардан бошӣ, танҳо як, намедонам, агар ки телефони Айфон дошта бошӣ, танҳо FaceTime истифода бар. Агар телефони Андроид дошта бошӣ, намедонам, танҳо агар ки дар Душанбе бошӣ, умуман ра модарта хабар гир ҳар рӯз. Агар ки мисол дар деҳа бошанд ё ки дар Душанбе бошанд, ҳар рӯз ра хабар гир модарта. Чӣ лозим тура занг задан бо телефони мобилӣ? Вале агар дар ғарибӣ бошӣ, танҳо дар як ҳафта се маротиба, ду маротиба ба модарат занг зану, ҳаваям ба як барномаи лозима. Айни замон ҳамин WhatsApp ба ман писанд нест. Солҳои тақрибан як 4 сол мешавад, ки ман дигар WhatsApp истифода намебарам. Хоб, WhatsApp чаро? Чунки WhatsApp аллакай ҳамун сторисҳо дорад, ки дар ҳақиқат ки вақта мегирад, таваҷҷӯҳам мегирад. Бо ҳамин зиндагӣ як каси дигарро мо ба ҳар ҳол мебинем. А Телеграмам инҳо мустафедӣ карданд вақтҳои охир ва ворид сохтан ана ҳамин сторисҳоро, сторис. Хоб, ки ба ман наме сторис писанд нест. Яъне ма чӣ лозим ба ман, ки зиндагӣ як каси дигарро равон бинам? Чаро ки ман зиндагӣ як каси дигарро бинам аз хоб хестам? Ба ҳар ҳол ки вай дӯсти ма ҳастай, вай бародари ма ҳастай, вай намедонам, ҳамсифи ман аст, ба ман лозим нест, ки рафта зиндагии ӯро бубинам. Ба ман лозим нест, чунки ан ҳамон диққат, сар аз хоб хестиву ба WhatsApp ба баҳонаи ба модарат занг задан ворид шудӣ ва пас он тугмаи сторисро зер кардиву зиндагии дигаронро дидӣ, аллакай диққати ту ба корат не, ба таҳсилат не, аллакай ба зиндагии дигарон рафт. Вау, дӯсти азизи ма охирон модели BMW-ро гирифт, дӯсти азизи ма ширкат сохт, дӯсти азизи ман ба донишгоҳи Оксфорд дохил шуд, ма дохил нашудум, дӯсти азизи ман дар Чин аллакай Як дӯстдухтари чинӣ дорад, ман то ҳол дӯстдухтар надорам. Дӯсти азизи ман аллакай дар Аврупо қарор дорад ва ман то ҳол дар Тоҷикистон мондум. Дӯсти азизи ман аллакай аз Хуҷанд ба Душанбе рафт, вале ман то ҳол дар донишгоҳи Хуҷандам дохил нашудам. Дӯсти азизи ман ба Кӯлоб рафт ва ман то ҳол намедонам дар Бадахшон истодум. Дӯсти азизи ман дар Исфара рафт, дар донишгоҳи абарқудрати Исфара таҳсил кард, ман то ҳол таҳсил накардам. Аллакай ҳамун як сториси Инстаграм, як сториси WhatsApp, ки ту ба мақсади бо модарат суҳбат кардан ворид шудӣ, диққати туро комилан аз орзуву мақсадҳое, ки ту аллакай дар аввали сол гузоштӣ, дар аввали моҳ гузоштӣ, дар аввали ҳафта гузоштӣ, дар аввали рӯз гузоштӣ, мебарад. Ва дигар ҳамин майнаи сарро иҷозат наметиҳад, ки диққат кардан. Яъне ба ту мегӯяд, ки ҳей Ризо, не, диққат накун, не, диққат лозим нест, диққат лозим нест. Аллакай чӣ гап мешавад дар инҷа? Ту аз зиндагӣ безор мешавӣ, аз зиндагӣ ноумед мешавӣ, хаста мешавӣ, ба худат боварӣ кам мешавад ва дигар одамон ва дигар намедонам ва дигар баҳона мекобида, ҳамун васвасаҳои зиёдатӣ дар сар меояд, чунки диққати туро парешон кард як сторис. Дӯстони меҳрубон, дар замони имрӯза мо ҳама чиза дорем, вале ягона мушкиле, ки мо дорем, ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Дигар ягон мушкил дигар надорем, ягон мушкил дигар надорем. Донишгоҳи абарқудрат дорем, интернети баландсуръат дорем, компютер дорем, падару модарои хеле ҳам хуб дорем. Акун на ҳамаву ҳамин бисёре аз ҳамин бачаҳое, ки ҳозир ина дар пахши мустақима пайваст шуданду, аллакай як телефон ё ки як лаптоп ё ки ройона доранд, то ки маро бубинанд. Вале мутаассифона ана ҳамин ба онҳо диққат намерасад, диққат намерасанд, диққати онҳо парешон аст. Ва чӣ фикр доред, дӯстони меҳрубон, чӣ фикр доред? Бале, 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 мешавад, мешавад, марамат. Агар касе хоҳад суҳбат кардан, лутфан ки дар Телеграм ба ман пайваст шавед ва бале, суҳбате дошта бошем, суҳбате дошта бошем. Ҳамагӣ барои намедонам, ҳамагӣ барои ҳар як одама имконият метиҳем 5 дақиқа, 10 дақиқа, то ки суҳбат кунад, идеяҳои худро пешниҳод кунад, то ки ба дигарон вақт расад. Чунки дафъи дар пахши мустақими дигар бисёре аз бачаҳо аз ма рӯй гардонанд, гуфтанд акай Ризо, кори хуб накардед, чунки ба мо имконият надодед ва намедонам, аз ма намедонам, аги барои онҳо кори хуб нашида, яъне онҳо гуфтанд, ки акай Ризо, кори хуб накардӣ. Вале имрӯз ма ба шумо имконият метиҳем, то ки ҳар як кас ворид шавад ва пайваст шавад, суҳбат кунем. Марҳамат, дӯстони азиз, чат фаъол бошед, дигар саволҳоам пешниҳод кунед, дигар саволҳо. Хоб, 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 хоб. Хоб, регион навиштааст, ки ман 4 сол донишгоҳи миллӣ хондам. Донишгоҳи миллӣ, факултети мех, математика, ихтисоси амнияти компютерӣ хондам. Мешуд, ки ҳамин хондагиамро дар 4 моҳ хонда, аз худ карда, боз ягон забон меомӯхтам. Бале, нигоҳ кунед, дӯстони меҳрубон, ҳозир бо ман ҳамин як бор дига ҳамин гапа гап мезанем, бо шумо мара бад мебинед, аммо ҳеҷ гап надорад, ин мушкилӣ нест, чунки шумо танҳо нестед, мара бисёр аз одамоам бад дида буданд дар гузашта. Ва нигоҳ кунед, донишгоҳ барои ҳамин маҳоратҳои рақамиро омӯхтан рафтан лозим нест. Биёед худамонро фиреб накунем, падару модарамонро фиреб накунем, яъне вақти азизи худро фиреб накунем, чунки ба дӯстои меҳрубон, ҳамин донишгоҳ диққата парешон мекунад. Сар меравад, яке вобаста аст, чӣ гуна донишгоҳ аст. Умуман ҳамин системае, ки байналмилалии донишгоҳ аст. Агар ки дар Сингапур бошӣ ё ки дар Финляндия бошӣ, дар оҷа ҳамин система камтарак дигар хел аст ва зеботар аст, мисол дар Малайзия. Вале умуман дар Русия, дар Тоҷикистон, дар кишварҳои Аврупоӣ, дар Амрико, дар Канадо, дар бисёре аз ҳамин кишварҳо ҳамин системаи маориф, системаи донишгоҳ комилан парвои туро надорад. Парвое надорад, ки ту чиро мехонӣ. Ҳар як чизҳои нолозимаро меоранд, ба ту медиҳанд, то ки ту омӯзӣ баёра. Ва диққат туро парешон мекунанд. Ту мехоҳӣ, ки барои мисол дӯсти меҳрубони ман мехоҳад, ки намедонам, амнияти компютери омӯзад, вале бояд 4 сол бефоида гузаронанд вақтча. Ва бале, ман тавсия наметиҳам. Хоб, анакнун нигоҳ кунед, таҷфуд нависта, ки акай Ризо, аз трейдинг пул кор карда мешавад. Дӯстони меҳрубон, ман ҳамин мавзӯъро мехоҳам суҳбат кардан. Агар ки ягон кас бошад дар ҳамин мавзӯъ илм дошта бошад, дар ҳақиқат донишҳои бақувват дошта бошад, биёед баҳс кунем. Биёед баҳс кунем дар ҳамин ҷо, то ки бачаҳо хабар дошта бошанд. Агар ки надошта бошед, ман ҳозир ҳамина дар пурра мефаҳмонам. Шумо розӣ ҳастед ё ки не дар бораи трейдинг? Ман фикр мекунам, ки ин бузургтарин ғорат аст ё ки бузургтарин фиреб аст дар тӯли 4 соли охир. Ҳамин умуман крипто маблағҳо ё ки криптовалюта ё ки cryptocurrency ё ки рамз арзҳо мешавад ба забони тоҷикӣ. Биё баҳс кунем. Агар касе дар бораи мавзӯъ дошта бошад, биё фикри маро иваз кунем. Ман фикр мекунам, ки инҳо бузургтарин фиреб буданд дар тӯли як намедонам чанд 2 соли охир, чунки крипто маблағҳо ба дараҷаи кайҳонӣ машҳур шуданд дар соли 2021, вақте ки COVID-19 омад, дигар, ва аллакай ҳамун одамони бад дар ҷаҳони онлайнӣ тавонистанд, ки мардумро фиреб кунанд, ба мардум трейдинг ёд додан оғоз карданд, ба мардум намедонам курсҳои қалбакиро фурӯхтан оғоз карданд ва яъне андоз намеспуранд вай мардум. Хоб, cryptocurrency ра на ҳар кишвар қабул мекунад. Як маблағе ҳаст, ки мо вай қапида наметавонем ё ки дошта наметавонем. Бале, бисёриҳо мегӯянд, ки ин маблағ аз ҷаҳони оянда аст, ин маблағи оянда аст, вале ман фикр мекунам, ки умуман мо дар пушти вай намедонем чи аст. Кӣ медонад дар пушти биткоин ки аст? Намедонам, муҷада ҳар як китҳое ҳастанд, ки ё ки ҳар як моҳиҳое ҳастанд, ки моҳӣ не, китҳо гирем, ки миллионҳо доранд ва ту меравӣ, маблағта дар Binance ё ки дар Currency.com ё ки дар ҳамин брокерҳо мегузорӣ ва як рӯз мебинӣ, ки аллакай маблағат боло меравад, як рӯз мебинӣ, ки маблағ дар замин меравад. Ин ба мисли қимор аст ва мисли ҳам бачаҳо, ки конкурс мегузаронанд. Яъне қимор гуфта чизеро, ки ту ягон кор анҷом наметиҳӣ. Чи аст қимор? Кӣ мегӯяд, ки қимор чи аст? Фарқияти ба фикри ман, ки ҳамин трейдингҳо, бачаҳое, ки трейдинг мекунанд, 99% ҳамун кори онҳо қимор аст. Чӣ фикр доред? Yes or no? Yes or no? Бале ё ки не? Ҳа ё ки не? Хоб, Сомо навиштааст, ки дар як моҳ. Дар ин бора суҳбат карда будем ку, маоши мара, чӣ қадар маблағ ман кор кардам дар соли 2023. Ман аллакай як навор кардам ва хоҳиш мекунам, ки равед, тамошо кунед. Дар ҷо бо бисёртар маълумот овардам дар бораи ҳама ҳамун ҷараёни даромади ман. Ва дӯсти меҳрубони ман Сомонӣ навиштааст, ки стрим мемонӣ, ака? Стрими, бале, ҳар як стриме, ки ман мекунам, инҳо ҳуҷҷатгузорӣ аст дар ҳаёти Ризо Гӯев. Ва ба фикрам, ки то синни 80-солагӣ ман, агар ки то 80 сола умр бинам, ман нобуд намесозам ин наворҳоро, ҳаргиз нобуд намесозам, чунки ин наворҳое ҳастанд, ки аллакай ҳамун зиндагии маро, чӣ гуна будам ман, чӣ гуна хоҳам буд ва чӣ хел калон шудам, чӣ чизҳоро омӯхтам ҳастанд. Барои мисол, ҳамин забони тоҷикиро бинед. Ва ростӣ, дар соли 2020 забони тоҷикии ман комилан бад буд, забони инглисӣ ман бад буд, забони русӣ ман бад буд, дигар забонҳое, ки меомӯхтам, бад буд, яъне суҳбат карда наметавонистам, кӯдаки 17-18 сола. Ва айни замон ман хело наворҳои пешинаро тамошо мекунам ва наворҳои имрӯзаро тамошо мекунам, хело навигарӣ ҳаст ва ман фикр намекунам, ки ин наворҳоро ман нобуд мекунам. Не, наворҳо ҳаргиз нобуд намешаванд, чунки дар гузашта бисёри мардум мара ҳар гап мегуфтанд, ки навор эҷод накун, бефоида навор эҷод мекунӣ, хута бисёртар нишон нате. Ва ба гапи мардум шуда, ман бисёр аз наворҳоро нобуд кардам, вале айни замон ҳаргиз нобуд намекунам. Ягон кас, ягон чиз, ягон қувваи дигар наметавонад, ки бар муқобили ман бошад, то ки ман наворҳои ютубии худро нобуд созам, чунки ин коре аст, ки ман аз он лаззат мебарам ва ман ягон кори ман комилан ғайриқонунӣ нест. Аз ҳар як коре, ки ман мекунам, дар чорчӯбаи қонун аст ва ман аз он лаззат мебарам ва ман мехоҳам, ки бо дӯстони онлайниам суҳбат дошта бошам ва як ҷомеаи зебое созем ва ин ба ман писанд аст ва ҳаргиз наворҳои ман нобуд намешаванд. Дӯстои меҳрубон, ман аз трейдинг ягон маблағ кор намекунам. Ман ҳаргиз ба мардум ин гуна криптомаблағҳои қалбакиву қимориву конкурс понкурс, ман инҳоро ҳаргиз пешниҳод намекунам. Девонагӣ аст, ин насли нав аз байн мебарад. Танҳо ин дӯсти меҳрубони ман пешниҳод кард, ки оё чӣ фикр дорӣ, аз трейдинг, аз трейдинг маблағ кор кардан мешавад ё ки не? Ман гуфтам, ки трейдинг ин ба мисли қимор аст 99%. Барои мисол Ризо, ҳозир ман шумо намефаҳмонам. Барои мисол Ризо фикр мекунад ки, хоб, фикр мекунад ки Барселона, хоб, Барселона 2-0 Реал Мадридро ғолиб мебарояд. Хоб, ва пас он коэффисиент 2 аст дар инҷа. Ва Ризо Гюев мераваду 50 евро мегузорад дар ҳамин бозӣ. Агар ки Барселона ғолиб шуд, хоб, ғолиб ки шуд, ман аллакай зиёда аз, намедонам, 100 евро ман ғолиб меёрам. Хоб, агар ки Барселона агар ки бохт, Реал Мадрид ғолиб шуд, ман аллакай, яъне минуси 50 евро бой метиҳам дар ҳамин бозӣ. Хелас, як, яъне қимор аст. Қиморро на давлатҳо дастгирӣ мекунанд, на ҷомеа дастгирӣ мекунад, на дин дастгирӣ мекунад, на ягон кас. Яъне коре ки мардум метавонад, ки мардума барои бад барад, метавонад, ки зиндагии мардума вайрон кунад, метавонад, ки ҳатто ба корҳои бад туро барад. Яъне addiction ё ин ки вобаста мешавӣ. Қимор, наворҳои фаҳш ё ки порн, намедонам, боз чӣ, алкоҳол, хоб, сигор, нос, яъне ҳамин чизое, ки одамо барои бад мебарад. Ва ана ҳамин қиморам яке аз инҳо аст. Маҳз барои ҳамин одамони бузург, олимон, одамоне, ки дар ҳақиқат ки ақл доранд, майна доранд, ва ту ҳаргиз пешниҳод намекунад, ки ин қимор аст. Хоб, ва нигоҳ кунед, trading, сармоягузорӣ. Сармоягузорӣ дар чӣ? Сармоягузорӣ дар чӣ? Мисол, агар ки ман бо нагуфтам, ки 100% қимор аст, дӯсти меҳрубон Ташфуд, дар 99% ман гуфтам. Агар ки ту тавонӣ ки, барои мисол, инҷа 99% аст. Хоб, дар ҷаҳони ҳамин trading ӣ, мисол, IT 99% қимор аст, ман гуфтам қимор. Хоб, 100% нагуфтам ман ҳаргиз. Аз хотир набаред, ки калимаи ман 99% буд. Ва чунки ман ба ин калима ман бояд дар оянда ҷавоб гап занам, ҷавоб гӯям. Ва нигоҳ кунед, агар ки, яъне trading, ҳамин trading ду намуд мешавад. Ту метавонӣ trading ё ки сармоягузорӣ, хоб, сармоя дар метавонӣ, ки ту сармоягузорӣ кунӣ дар ҳам дар крипто маблағҳо ва ҳам дар ширкатҳо. Барои мисол, айтиомӯз ширкати ма ҳастай. Хоб, ширкате, ки ма 6 моҳ пеш бо ҳам муассисонам ташкил кардем. Хоб, айтиомӯз.ком. Ва ин ширкат хизматрасониҳо дорад ба барои муаллимон ва барои донишҷӯён. Ва муаллимон метавонанд, ки дар ин ҷо курс созанд, ва донишомӯзон метавонанд, ки курсҳои баро харидорӣ кунанду омӯзанд. Ва яъне ин аллакай хизматрасонӣ аст. Ин мушкилии маорифа ҳал мекунад, муаллима ба талаба пайваст мекунад. Ва агар ки, мисол, ин дӯсти азизи ман, ки ном дорад Регион, Регионе Тачфуд, Тачфуд, хоб, Тачфуд, Тачфуд фикр мекунад, ки ҳамин айтиомӯз дар оянда метавонад, ки ширкати абарқудрат шавад. Хоб, ширкати абарқудрат шавад ва аз мо саҳмия мехарад, саҳмия мехарад ё ин ки дар мо invest мекунад, ё ин ки сармоягузорӣ мекунад. Бовар мекунад, ки ҳамин айтиомӯз дар оянда абарқудраттарин ширкати Тоҷикистон мешавад дар соҳаи маориф ва ҳама рақибонро мо ғолиб меоем. Ва ин дӯсти меҳрубони ма дар мо, биё гирем, зиёда аз, намедонам, 1000 доллари амрикоӣ, хоб, чӣ хеле буд, доллар, бале, амрикоӣ сармоягузорӣ мекунад. Дар ин ҳолат, агар ки дар ин ҳолат ин чизи реалӣ аст, ин ҳақиқӣ аст. Айтиомӯз расман ба қайд гирифта шудааст дар Лаҳистон. Ширкати одамӣ аст, мо кор мекунем, Ризо Гев кор мекунад, инсон аст, ҳақиқ аст. Ман робот нестум, фаҳмидед? Ман робот нестум, ман ягон рақам нестум, ман инсон ҳастум. Ва ту дар инсон, ки ба қувваи кори инсон, ба ояндаи инсон сармоягузорӣ мекунӣ, ин қимор нест, ин сармоягузорӣ аст. Хоб, ту ба ман 1000 доллар метӣ, ки ман ҳамин ширката бо зеботар кунум. Ва пасон, агар ки ширкат зеботар шуд, ту чанд фоизи сармояи маро мехарӣ? Барои мисол, агар ки ҳамин ширкати ман 100% бошад, ту чанд фоизи сармояи маро мехарӣ дар 1000 доллар, дар имрӯз чӣ хеле аст вазъиятуш? Ва агар ки мо муваффақ шавем ҳам, нашавем, ту туҳфа мекунӣ, мегӯӣ, ки Ризо, 1000 доллара гир, агар ширкати ту муваффақ шавад, 10% аз ма аст, агар муваффақ нашид, мисол, ҳеҷ гап надорад, ма аз дунболи 1000 долларам дигар намешавам. Ина мегӯянд сармоягузорӣ. Саидмурод Давлат сармоягузорӣ мекунад. Мисол, одамони бой бое, ки дар кишвар мо дорем, ман он қадар дар бораи тоҷикон намедонам, вале ҳамин гуна одамо метавонанд сармоягузорӣ кунанд, чунки маблағ зиёд доранд ва маблағ ба ваё маблағ меорад, маблағ ба ту маблағ кор мекунад. Вале биё гирем дар бораи криптовалюта ё ки ҳамун криптомаблағҳо. Хоб, крипто. Ту криптомаблағҳоро наметавонӣ идора кардан. Яъне ту дар дасти ту нест. Ту намедонӣ ки дар пушти биткоин ки аст. Ҳар як гӯшчапар метавонад ки криптои худро созад. Хоб, намедонам, Ризо коин, Ризо коин ё ки гӯшчапар коин метавонад ки сохтан. Ва ту меравӣ дар вай сармоягузорӣ мекунӣ, як одами дигара мегӯянд кит, миллиард дорад дар дасташ ва дар ҳаминҷа бозӣ мекунад. Хоб, бозӣ мекунад дар дасташ. Ва меравад миллион мегирад бо дигар дӯстош, тура дар ҳолда мезананд, мешикананд. Яъне ҳамун. Барои мисол чӣ хеле ки ма дар соли 2021 зиёда аз 600 евро ма дар Dogecoin гузошта будам. Дар Dogecoin. Соли ки манам сармоягузорӣ карда будам дар гузошта. Ва ҳатто дар Tesla ҳам ҳозир сармоягузорӣ дорум. Ҳатто ма дар ширкатҳои писандидатарин, барои мисол дар Apple ҳам сармоягузорӣ ма мекунам. Вале ма дар криптоарзҳо танҳо дар Dogecoin. Вале вақте ки ма бисёртар омӯхтум дар бораи ана ҳамин технологияҳои нав, онҳо маблағҳои зебо ҳастанд дар оянда ва онҳоро мо метавонем истифода барем. Дар сония миллионҳоро ва ё метавонанд ки transaction кунанд ё ки интиқол диҳанд назар ба пули сомон ё ки назар ба қурби доллар. Вале мо то ҳол идора кардан наметавонем вайро. Чизеро ки идора кардан намешавад, вай метавонад ки ба ҷомеа зарари худро расонад. Барои мисол, ҳозир агар ками ягон ту 1 миллион сомонӣ меборӣ дар бонк мегузорӣ, хоб, дар бонк мегузорӣ. Агар ки ҳамун 1 миллион сомонӣ ту аллакай ту медонӣ ки бонк дар номи ки ба қайд гирифта шудааст, дар давлат аст. Ва агар паго ки бонк ба ту 1 миллиона наовард, ту метавонӣ ки рави ба суд муроҷиат кунӣ ва ӯ бонка мебаранд, маҳкам мекунанд. Ба ҳар ҳол ту тавонист як каса маҳкам кардан. Вале криптовалютаро кира маҳкам карда метавонӣ? Агар 1 миллион аз даст додӣ, касеро ту маҳкам карда наметавонӣ. Бале, ба чат меравем. Хоб, нека нависта, ту шери. Ту ҳам шер ҳастӣ. Ташбуд. Зокир Найк инро қимор намедонад ва мегӯяд ки ҳар кас дар аксияҳои ҳалол ва сармоягузорӣ кунад ва боқӣ надорад ва онро ҳамчун як кор муаррифӣ кард. Ман намедонам, дӯсти меҳрубон, ма одами намедонам, ма ба мисли Зокир Найк ҳар як китоби диниро нахондам. Вай аз китоби муқаддаси мусулмонҳо оғоз карда то ба китоби муқаддаси насрониҳову то ба ҳиндустониҳову то ҳамаи ҳамин динҳои сайёрара вай нуқта ба нуқта, калима ба калима медонад. Ва барои ҳамин вай шояд ки гуфта бошад. Дӯсти меҳрубон, ин фикри ман аст, ин андешаи ман аст. Ту бояд худат андеша дошта бошӣ. Агар ки ту имрӯз, агар ки ту маблағ даромад биёрӣ, ку як кас дига ба ҳар ҳол бой метиҳад аз маблағи худаш. Як каси дигар. Ба мисли ки хеле конкурсҳое ки имрӯз дар ҷаҳони тоҷикон машҳур ҳастанд. Мисол, як одам агар ки як хона дар пойтахт гирад, намедонам, ҳазорҳо одами дигар зиёда аз 1500, 2000 сомонӣ ё ки рубл бой метиҳанд. Ё ки ина мегӯянд ки барои як кас. Ин вобаста аз виҷдону имону фикру ақли ту аст ки ту чӣ хел ина процесс мекунӣ, ё ки процесс ба забони тоҷикӣ мешавад. Чӣ хел ина ту мефаҳмӣ, хай гирем. Узри зиёд ки ман ин калимаро нафаҳмидам. Гап дар бораи опсия меравад. Намедонам. Акай Ризо моро дар ширкатҳои айтимӯз кор да намегирӣ. Дӯсти меҳрубон, мегирам. Чӣ кор карда метавонӣ, дӯсти азиз? Барои ҳозир ширкати мо айни замон хеле хурд аст ва мо нав 6 моҳ шид корро оғоз кардем. Дар асл айтиомӯз ин як идея буд барои омӯзиши соҳаи IT танҳо. Ва ман танҳо курсҳои IT-ро мегузоштам, вале баъдан ба хулоса омадам ки дигар ширкатҳо маро пешниҳодҳои маблағҳои зебо карда буданд ва ҳозир як наворам мебарояд ки чаро ман аз 41 000 евро рӯй гардондам ба наздикӣ. Ва дар он навор ман ҳамашро гуфтам. Вале ман ба хулоса омадам ки як ширкати худро созам. Чаро ки мо равем, намедонам, барои дигар ширкатҳо кор кунем? Чаро ки мо равем барои дигар забону дигар миллату дигарҳо кор кунем? Чаро ки барои тоҷикон ягон коре накунем? Ва ман фикр кардам ки биё дар бозор ворид мешавам, рақобат мекунам, меомӯзам ва бароси шатули ширкатро расман дар Лаҳистон ба қайд гирифтем ва суратҳисоби андозсупоранда дорем, бо ҳуқуқшиносҳо ҳамкорӣ бастем, ҳаммуассисонро ёфтем, барномаро навишта истодаем, бо фрилансерҳо корро оғоз кардем ва ҳозир бисёр аз корҳош қариб анҷом омадааст. Вале акнун кори таблиғоташ аст ва бояд мо таблиғот кунем ва муаллимонро, якчанд муаллимонро барои тест қабул кунем, то ки онҳо курсҳои худро дар айтиомӯз гузоранд. Ва вақте ки онҳо гузоштанд ва мо ки бинем ки чӣ хел аст. Вале дар оянда мо нақша дорем ки барномаи мобилӣ ё ки замимаи мобилӣ барои Android ва барои iOS-ро созем. Ба ростӣ дар тӯли 3 соли оянда ман дар нақша дорам ки комилан ба дигар ширкатҳо наравам ва танҳо ширкати худро бо ҳамин бачаҳо, бо ҳамин тоҷикон, бо ҳамин ҳамзабонон, бо ҳамватанон, бо одамоне ки аз мо аст ҳамкорӣ кунем ва умуман бо дигар бачакҳое аз Ҳиндустон, аз фрилансҳо, аз Покистон, аз Чин, аз Ҷопон, аз ҳама бачаҳое ки дар Upwork, дар Fiverr дар инҷо кор мекунанд ва онҳо фриланс ҳастанд ё ки шартномаи озод мехоҳанд ҳастанд, барои 1-2-3 моҳ бо онҳо ҳамкорӣ кунам то ки як қисми лоиҳаро нависанд ба мо ё ки як қисми замимаро ба ман нависанд ё ки баъд ба IT-омӯз нависанд. Ва пас он ман аллакай дигар ҳамдастҳоро бо онҳо меомӯзонам, яъне чӣ корро бо онҳо меомӯзонам ё ки худамон меомӯзем ва метавонем ки дигар барномаро ҳамин хел бузург кардан гирем. Вале ба ростӣ кор хелам зиёд аст ва барои корро кардан бояд ки кор кардан дар кор, бояд ки диққат кардан дар кор, таваҷҷӯҳ кардан дар кор, бо ҳамдастҳо кор кардан дар кор, бо одамон кор кардан ёд гирифтан дар кор. Манам ба мисли дигар аз ин бачаҳо то имрӯз барои мисол донишҷӯ будам ва мактабро хатм кардам ва коргари оддӣ будам барои дигар ширкатҳо. Ва акнун ин як қадами нав аст, як саҳифаи нав аст дар зиндагии ман ва ман мехоҳам ки тиҷоратҳоро барои тоҷикон, тоҷикона, забони тоҷикӣ барои тоҷикзабонон, барои ҳамватанон ҳамин корро кунам. Вале айни замон комилан ин тиҷорат ба мо маблағ намеорад, ҳатто вебномаи ютубӣ ҳам. Вале ман лаззат мебарам бача, чунки дар гузашта касе ба мо коре накард. Ҳамин насли гузаштаро бинед, то соли мисол насле ки ҳозир ва ё 35 сола ҳастанд, 40 сола ҳастанд, барои синну соли насли ма ки мо 17 будем, 18, 16 сола будем, дар ютуб ягон наворе вобаста ба IT, технология, ягон шабакаи, ягон сомонае надидем. Ва онҳо барои тоҷикон, тоҷикзабонон тоҷикӣ коре накарданд. Ва акнун айни замон вақти ма ту аз дӯсти меҳрубон, вақти он аст ки Шаҳоб бояд ин корро кунад барои насли оянда бо забони тоҷикӣ, вақти он аст ки Бобоҷон ин корро кунад барои насли оянда, вақти он аст ки Ҳаимови Дев ин корро кунад, вақти он аст ки Али ин корро кунад, вақти он аст ки Регион 03 ин корро барои насли оянда кунад. Ва бале, бале, ҳозир ма бароси суҳбат дур дарози бадам. Хоб, ман дӯсти меҳрубонро занг мезанам, Абдуллора, ва Абдулло мехост ки имрӯз бо ман суҳбат кунад ва аввалин одам аст ки вай қабул мекунем. Абдулло, дӯсти меҳрубони ман, салом алейкум, чӣ хел шумо? Мешавад соз, овозот камтарак безебтарак аст. Хоҳиш мекунам як бор дигар канед бин ки ҳамун садогӯякро нарасида бошед ё ки нақапида бошед. Не, не, бале, нав акнун зебо шуд. Бале, нав зебо шуд. Хоб, кане гап зан, чӣ хел ту, саломатиё чӣ хел, кору боро чӣ хел? Раҳмат, раҳмат, ака, гаштем моям шаҳри Душанбе, ҳози барф бориде сайросӣ. О, баҳор наомад? Бале, бале, ака. Не, не, ҳозир тобистон, ҳозир 18-ум аст, ҳозир то ҳол зимистон аст, не? Мо ака набуд, ака, ака изо, ин нав бояд барф дай, мардум хирсан шидай хеле. О, шумо то ҳол барф набуд дар Душанбе? Я ду бор зад, ростӣ, ду бор зад, ки ду бор хушуна зади, сеюм бор аздеса, ака изо. Хеле зур шидай, да, кабге мисол да поин. Хоб, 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 хоб. Хоби, хоби, хоби. Окей, хоб, Абдулло, дӯсти меҳрубон. Дар ҳақиқат ки сипоси фаровон ки имрӯз пайваст шидӣ ва дар пахши мустақими дигарам саволҳои хелам ҷолиб, хелам зебо буд ва бисёре аз мардум да писанд омад ин саволҳо. Баъди суҳбат бисёриҳо гуфтанд ки дар ҳақиқат ки кори зебое мекунед, бо ҷавонон суҳбат мекунед ва дар мавзӯе ки вобаста ба ҷавонон аст суҳбати хелам зебо мекунед ки ба бисёре аз бачаҳое ки аз мо калон ҳастанд, мисол падару модаро ҳастанд, ва гуфтанд ки яъне баҳои хеле хуб доданд. Бачаҳо гуфтанд ки кори хуб мекунед ва мо бовар дорем ки агар каме хел суҳбатҳо зиёд шавад, тавсияҳо вобаста ба илм, вобаста ба донишгоҳ, умуман вобаста ба технологияи нав шавад, ман фикр мекунем як қимате ба бачаҳои мо оварда мерасонад. Ва камтарак часпиди, Абдулло. Соз шид, ака? Бале, соз шид. Рафтем, аввалин савол. Сурати шумо ба фикрам наметавонад, ака Ризо, дар ҳамин телеграми. Чунки ман аллакай ози нигоҳ кунам, ба телефони мобилӣ занг занам чӣ? Ози як дақиқа. Агар ки ба телефони мобилӣ занг занам, ман туро баъд намебинам баъд. Танҳо муш ози як дақиқа. Як дақиқа. Акун хай ту гап задан гир. Ҳозир охир ман то ки ман пайваст кунам Телеграм. Намедонам дар iPad Телеграм дорем надорем? Телеграм. Худам то худо теса акаизо, ай шумо наметавонам. Бале, бале, бале. Чунки ма камерае ки ма дорум, аллакай дар чи аст? Чӣ ном дорад? Аллакай дар вебнома ютубист ва ман фикр намекунам ки ин метавонад. Хоб, боз як дақиқа ма пайваст мекунам ва бале суҳбати хубам мехоҳем дошт. Узри зиёд. Боз як дақиқа ма Телеграма дар iPad-ум пайваст мекунем як дақиқа. Бачаҳо савол додан гиред ба Абдулло. Абдуллоро шинос шавед. Абдулло дӯсти меҳрубони ма аст ва мо дӯстони онлайн ҳастем. Боре ҳам қаҳва нанӯшидем, вале бо ма бисёр суҳбатҳо кард Абдулло. Бале, ака ҳамин номи ма чия? Нодурусти дигар номи мо Меҳрдод ай асосан. Бо мақсад Меҳрдод. Бале, бале ака. Фаҳмо, барое ки дар ман фикр кардам ки ҳамон бачаке ки дар Инстаграм ада навис ҳавай ҳастӣ. Меҳрдод не ки не, ман ҳамон будам не ки просто вақте ки ма тои ватсапам да Абдулло нависонам, инҳо хиёл карданд ма номам Абдулло не ки вайра вай номи ман асосан Меҳрдод ай ака. Фаҳмо. Фаҳмо. Вале ҳамин аст мушкиле. Чаро мардум аз ном намехоҳанд номи худшонро нависанд дар Телеграм, дар Ватсап, дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ? Хоб, ози бес дӯсти меҳрубон. Ман то туро аз сари нав занг мезанам, окей? Бо Телеграм, як дақиқа. Хоб, бачаҳои Телеграм, акай Ризо барои танзим кардани навори шумо кадом барномаро тавсия медиҳед? Ман CapCut-ро. Ман CapCut-ро тавсия медиҳам, дӯсти азиз. Хоб, ҳозир чӣ маро мебинед? Хоб, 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 хоб. Бачаҳои чат садо чӣ хел аст? Як бор хоҳиш мекунем тасдиқ кунед, садо чӣ хел аст? Бачаҳои чат, ҳозир ира дар куҷо монам ака? Ҳозир ресеба. Окей, дар инҷо. Бачаҳои чат садо чӣ хел аст? Бачаҳои чат садо чӣ хел аст? Кане Абдулло ту гап зан, садои туро ман шунавам. Не, не, садот нест, Абдулло садот нест. О, application is садои шумо нест. Ай ман омадаистам? Бале, аммо дар чат мегӯям ки садо нест. Оз блин. Намедонам чаро ин хел аст ин Телеграм. Хоб, ту маро мебинӣ, не? Айни замон маро мебинӣ? Хоб, асари нав, асари нав. Ман шуморо занг намезанам, танҳо асари нав дар инҷа бродкаст дар инҷа пайваст мекунем ва хоб, шояд ки ман ин хел садо ба наушник гузорум. Хоб, Абдулло кани гап зан ягон чӣ? Узри зиёд, чӣ ном буд? Номтон чӣ буд? Меҳрдод. Хоб, садои Меҳрдод хуб аст. Шумо бачакҳои чат, садои ман чӣ? Садои ман хуб аст ё ки хуб нест? Кани Меҳрдод гап зан ягон чӣ? Узри зиёд, узри зиёд. Хоб, рафтем. Меҳрдод, ман фикр мекунам ҳама хуб аст. Хоб, бале, рафтем. Сар мекунем, рафтем, бале. Хоб. Бале. Бале, бале. Оз нигоҳ кунед ки камтарак мушкилӣ аст. Камтарак мушкилӣ аст, бо садо мушкилӣ аст, дӯсти азиз. Биё як бор дигар, биё қайти маро набин. Дар уҷо маро мебинӣ, дар пахши мустақим маро мебинӣ. Вале ҳам ки аз ту биёяд, чӣ фикр дорӣ? Узри зиёд, чунки намешавад дар ин замон. Мушкили техникӣ дорем. Хоб, хоб, хоб. Окей. Бачаҳо, узри зиёд. Намедонам, iPad-и ман камтарак мушкилӣ дошт ва ман натавонистам бо дӯсти азиз суҳбат кунам ва асари нав занг мезанем бачака. Салом алейкум. Бале, бале, салом алейкум. Бачаҳо, асари нав, асари нав чӣ хел аст садо? Ана иша интизор набудам. Бачаҳои чат, садо чӣ хел аст? Садо кани гап зад, дӯсти азиз. Овозо хуб рафтеса, ака? Бале, овозои ту зебо омада истодааст ва ман умедворам, ки дар чатам овозои дар чатам бачаҳо мегӯянд. Бачаҳои чат, бале ё ки не бале? Якумин саволи мо, ака Изо, ҳамин буд, ки рафтеса охи овозо, ака? Бале, бале, меояд, овоз хуб аст, бале. Тамом, рафтем. Мо, ака Изо, ҳамин буд, ки ҳамин дар бораи илм гап занем. Аввалан, ҳамин илм барои мо, илм худиш чиай? Мисол, илм барои мо лозимай, лозим нестай? Мисол, дар бораи ҳамин илм шумо чӣ фикрро доред? Мисол, барои ҳар як шахс илм лозима ё не? Албатта ки илм лозим аст. Агар ки беилм чӣ хел ту пеш меравӣ? Яъне ба мисли ҳамун, нигоҳ кунед, фарқият илм гуфта дониш, ягон маълумоте ки дар сарат мегирӣ ва вая истифода мебарӣ, то ки ягон корро анҷом диҳӣ. Барои мисол, донистан, ту медонӣ, ки ман дӯсти туюм. Агар ту надонӣ, ту аз намедонам ягон гову гӯсфанд ягон фарқе надорӣ. Ва акнун илмҳо ҳар гуна, илм ҳар гуна мешавад. Илм дар соҳаи илмҳо бо ба соҳа тақсим мешавад: дар соҳаи илм, дар соҳаи дин, илм дар соҳаи технология, илм дар соҳаи намедонам барномасозӣ, дар бораи намедонам ҳикоягӯӣ, видеосозӣ, илм дар илми тиб, илми коинот, илми бисёре аз илмҳо. Ва албатта ки муҳим аст. Бе илм мо ягон ҷо намеравем, бе илм ягон ҷо намеравем. Ҳамаи саволи ман ҳама якҷон, барои чӣ мо, мисол, аз илм дур шидгем? Мисол, бисёр ҳам бугем, басавод нестем. Мисол, ҳамин мардуми тоҷик мо бисёр басавод нестем. Сабаб дар чӣ бошад? Мисол, вақте ки мо давлатҳои Аврупоро, мисол, мебинем ва ё фикрам, аз ҷиҳати илм, аз ҷиҳати технология, аз ҳама ҷиҳатҳо, мисол, аз мо бугем пешрафта шидигиянд. Ҳамин сабаби асосиш дар чие, ки мо аз ҷиҳати илм пешрафта нестем? Хоб, барои ин савол ҷавоб додан бояд ки ҳамаи мардума китобхон кард. Нигоҳ кунед, чунки мо фикр мекунем, ки дар гузашта мо будем бо илм. Мисол, ҳамин алгоритм агар донӣ, Алхоразмӣ алгоритм аз вай буд. Мисол, боз алгоритме ки барномасозон истифода мебаранду кор мешавад, аз вай буд. Вале акнун таърих нишон нишон медиҳад, ту бояд таъриха хонӣ, таъриха хонӣ. Вале агар лабай. Чаро мо ба илм камтар аҳамият метиҳем, ака Ризо? Сабаб дар чӣ бошад? Чат, шумо чӣ фикр доред, чаро ки мо дар илм камтар аҳамият метиҳем? Садои дӯсти ман аст ё ки нест? Ҳаст? Садо бошад. Намедонам, аз бачаҳо пурсидам. О, садои ӯ нест, о, садои ӯ нест. Намедонам, барости, Абдулло, узр, ки имрӯз намедонам чӣ гап шуд. Чӣ хел? Садо ҳаст. Садои Абдулло нест, садои дӯсти меҳрубони ман нест. Меҳрдод, Меҳрдод. Меҳрдод, садои Меҳрдод нест. Не, ваё мефаҳманд аллакай, ваё мебинанд, чаро ки садо нест мега. Овоз соза, не, овози Меҳрдод ҳаст ё ки нест, ман мегӯм. Тамом, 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 тамом. Хоб, нигоҳ кунед, дӯсти меҳрубон, барои илм омӯхтан чӣ лозим аст? Ҳозир биё гирем, ман намехоҳам ки, нигоҳ кунед, ман намехоҳам ки аз соли то соли 2000-ума суҳбат кунам. Аз соли 2000-ум болоро суҳбат мекунем, чунки ман аз соли 2000-ум то имрӯза зинда ҳастам. 2000, 2001 аниқтаруш. Ва анакунун нигоҳ кунед, аз соли 2000-ум то имрӯза сабабе ки ҳамин бисёр аз ширкатҳои, бисёр аз давлатҳо бар қудрат пеш рафтанд ва бисёр аз онҳо аз дунболи илм рафтанд, чунки ҳама, ҳам падару модар, ҳам кишвар, ҳам ҷомеа, ҳама диққат доранд вобаста ба илм, ба маориф. Хоб, ин аллакай фундаменти асосӣ аст барои ҳама, ин асоси барои ҳама кишварҳо. Ва ин мо оғоз мешавад аз падару модари мо. Аз падару модари мо. Агар падару модари мо айни замон бисёре аз онҳо вақте ки мо синфи нӯ ҳастем ва пеш аз он ки мактаба хатм кунем, мо мегӯем, ки мо меравем ба Русия, мо мегӯем, ки мо меравем дар садовод кроссовки мефурӯшем, мо мегӯем, ки мо меравем дар Русия сохтмон облой меравем, чунки аллакай падарам дар уҷа аст, бародарам дар уҷа аст, намедонам, модарам дар уҷа аст. Ва ин дӯсти азиз дигар навиштааст, ки айби муаллимо. Не, айби муаллимо нест, айби муаллимо нест, айби худи мост, айби ягон кас нест, айби ҳамин худи мост. Ина нигоҳ кунед, нигоҳ кунем, ки то синфи ҳашт, нӯҳ ту бачаи хурд будӣ, дар мактаб будӣ, вале биё гирем, ки муаллимот бад буданд, чӣ хеле ки дӯсти азизи ман мегӯяд, ассасин. Вале айни замон чӣ дардат расид? Аллакай 18-сола шудӣ, чаро таҳсил намекунӣ? Ина чаро интернет дориву ина дар аз соли 2015 инҷониб интернети баландсуръат дорӣ, телефони бақувват дорӣ. Хоб, ҳамаи курсҳо аллакай тайёр ҳастанд дар Ютуб, дар ҷаҳони онлайнӣ. Чаро инглисӣ намеомӯзӣ? Чаро забони русӣ намеомӯзӣ? Чаро забони лаҳистонӣ намеомӯзӣ, олмонӣ намеомӯзӣ? Чаро? Яъне, акай Ризо, илм яъне фақат мактаб омӯхтан, донишгоҳ омӯхтан нест, яъне илм берун аз мактаб, берун аз донишгоҳ ҳам омӯхтан дар кора, ҳамин хел? Ҳамин хел, 100%. Аз гаҳвора то ба гур дониш биҷӯй, ин як тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм. Хоб, ҳамаи ҳамин олимону одамони бузурге, ки дар гузашта аз мо буданд, ҳамаи онҳо мегуфтанд, ки ҳей, дӯсти меҳрубони ман, омӯз, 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 новобаста аз синну сол, новобаста аз вазъияти зиндагӣ, новобаста аз синну сол, новобаста аз вазъияти зиндагӣ, новобаста аз минтақаи зиндагӣ. Фаҳмидед? Яъне амо ки мо мисол фақат донишгоҳ мегӯем бихонем, мактаб бихонем, диги вай ҳамо илмайна, ки мо баъди донишгоҳ, баъди диги чизо, яъне мо намехонем, ҳам хеле, акайзо? Ҳамин хелай. Мисол, ӯ рӯз суҳбат кардам ва бисёр аз бачаҳо баба гуфтанд, ки барои ҷавононро чӣ тавсия доред? Ман гуфтам, охи, шумо худтон барои худтонро чӣ тавсия диҳем? Чунки ман ака фикр мекунам, ки танҳо ҷавонон бояд таҳсил кунанд, танҳо, намедонам, кӯдакон бояд таҳсил кунанд. Вале ту синни сол агар ба 50 ҳам рафта бошад, ту бояд таҳсил кунӣ. Дар 50-солагӣ ту бояд забон омӯзӣ. Мисол, дар Британия, ҳамин дар Ютуб ман бисёр тамошо мекунам, бисёре аз мардум дар синни 50-солагӣ аллакай зиёда аз, намедонам, 48 забон медонад. Яктааш туркӣ суҳбат мекунад, намедонам, испанӣ суҳбат мекунад, ҳатто забонҳои африқоиро медонад, ҳиндӣ суҳбат мекунад. Агар синни сол 50 рафтааст, яъне баҳона аст, ки синни солам рафт, вақт нест. Инак вобаста аз ҳамин одамо аст. Илм биомӯзем бояд, дар ҳама вақт мо бояд илм биомӯзем. Баъзе одамо, мисол, акай Ризо, дидгиём, диплом мегиранд ва вақте ки донишгоҳ, мактаб мехонанд, диплом мегиранд, мо тамом дига бисавод чида мегӯянд, дига илм омӯхтан чи дар кора мегӯянд. Фикр мекунанд, ки диплом гирифтан тамом, ҳами диплом гирифтан тамом, илм гирифтан, пас ай донишгоҳ дига намехонанд, яъне ҳамон илм ҳисоб намекунанд. Сабаб дар чӣ бошад? Яъне мо ҳам хеле ҳастем, ки диплом мегирем, дига намехонем. Барои ҳамин, ба фикри ман, хеле ҳамин илм пас рафт дигар. 100%, 100%. Сабабе ки ман ҳамин соли 2023 донишгоҳ хатм кардам ва баъд мара аз хона гуфтанд, дӯсто гуфтанд, одамони наздик гуфтанд, ки Ризо, магистратура супор, магистратура супор, таҳсила идома те. Ман гуфтам, ки намесупорам магистратура, вале таҳсила идома метиҳам. Яъне чаро ки илм омӯхтан маҳз дар донишгоҳ бошад, маҳз дар дабистон бошад, маҳз дар мадраса бошад, маҳз дар Стенфорду Ҳарвард бошад? Чаро ки мо илма дар хонаи худмон наомӯзем? Чаро ки дар пеши падару модари худмон наомӯзем? Чаро ки бо дӯстои худмон наомӯзем? Чаро дар ҷаҳони онлайнӣ наомӯзем? Чаро дар Ютуб курсҳо ташкил накунем? Чаро ки маҳз донишгоҳ равем? Ин як системае аст, ки мардум, ҳамон одамоне аз мо калонанд, фикр мекунанд, мо бояд фақат донишгоҳ равем, таҳсил кунем, фақат донишгоҳ, донишгоҳ. Вале илма новобаста ҳамин Садриддин Айнӣ бисёр аз ҳамин мақолаҳое ки, китобҳое ки навишт, бисёре вайҳоро дар як хонаи хурдакаки худаш менавишт. Хоб, ё ки ҳатто биё гирем, дур меравем, бисёр аз ҳамин олимони бузурге ки буданд, бароси онҳо донишгоҳҳои хеле бақувват, абарқудрат нарафтанд. Ҳатто дар даври вайҳо набуд, компютерам набуд, дар даври вайҳо қувваи барқ ҳам набуд. Ба ҳамун шам метавонистанд менавистанд, бача, ба шам менавистанд, ҳар рӯз илм эҷод мекарданд дар солҳо. Фаҳмиде? Ина Бастер омадааст. Рост, Бастер, роз як дақиқа ҳамин чатама бинум. Бастер навистааст, ки таҷфуд навистааст, ки дигар вақт нест. Чаро дигар вақт нест? Чӣ кор мекунӣ барои илм? Ту вақта ҷудо кун, турам 24 соат дорӣ. Стив Ҷобс ҳам 24 соат дошт, Лоиқ Шералӣ ҳам 24 соат дошт, дӯсти онлайни ман ҳам 24 соат дорад ва Илон Маск ҳам 24 соат дорад. Бастер навиштааст. Ин Бастер кадом Бастер аст? Бастер оё ин номи инсон аст ё ки мо ба ягон робот суҳбат дорум? Рост, акай Ризо созӣ, ма соз, то ки тарафҳои монӣ. Кадом тарафҳо? Ватана хабар гир. Ҳама инсонҳои дунё мисол 4 соат вақт доранд, ҳамин 24 соат мо дар куҷо истифода кардем, яъне мо ҳамо одам мешем. Бале, 100%, 100%. Мисол бигирем, Илон Маск ҳам 24 соат дорад, ман 24 соат вақт дорам. Мисол Илон Маск гирифт, ҳамон 24 соати худша як хеле истифода кард, ки зур шида кавай. Гирифт мисол дар роҳи технология сарф кард ё дар роҳи дига чӣ сарф кард, ҳамон зур шид. Барои чӣ? Барои ки вақтша дар ҳамон сарф кард. Агар моям акай Изо ба фикри ман вақт мо дар чизои хуб сарф кунем, моям мисол як рӯз на як рӯз одами зур мешавем. Мисол агар вақт мо дар китобхонӣ сарф кунем, як рӯз на як рӯз олӣ мешавем. Агар вақт мо 100%, 100%. Хоб, хоб, дӯсти меҳрубон, акнун дар инҷа боз ба тарафи чат меравем ва як бачаки дигар ҳам хуб мехоҳад пайваст шудан. Хоҳиш мекунам ин дафъа ба бачаҳо бисёртар вақт диҳем, чунки онҳо дафъи дигар бисёр ҳар гап мара гуфтанд, ки акай Ризо бисёри бачаҳоро барои соатҳои зиёда мегирӣ. Агар ки касе пайваст нашид, бо туро даъват мекунам. Хоб, хоҳиш мекунам дӯсти меҳрубон, хафа нашав, чунки инҷа бачаҳои дигар ҳам мехоҳанд ки суҳбат кунанд. Хоб, ташаккури зиёд дӯсти азиз. Ҳатман бо ма туро даъват мекунам ба дуюм саволе ки дар оҷа навишта будӣ. Ин савол аввал буд, умедворам ки бачаҳо фаҳмиданд. Хоб, кушо Саид Аҳмад, кушо то ки матра занг занам. Хоб, бачакҳои чат, мақсад тарафҳои чат, бале, пайваст шуда шавам, бале бобоҷон, ҳама метавонад пайваст шуда. Ҳозир якта ба якта 10 дақиқа, 10 дақиқа ба ҳар як дӯсти онлайни ма вақт метиҳем то ки суҳбат кунад. Беҳтарин инсони ҳами қада, ҳами беҳтарин инсони ҳами қадаи худтем, брат. Эй, ташаккури зиёд, Месси Лионел. Вау, Лео Месси мада навиштааст аз худи Арҷентин. Ва сипоси фаровон барои навиштан. Вале хоҳиш мекунам бачакҳои чат бо забони тоҷикӣ суҳбат кунед ва яке аз мақсадҳое ки ман ҳам дорам, мехоҳам ки ҷавонои мо айни замон насли нав бо забони тоҷикӣ нависанд, то ки суҳбате дошта бошем. Окей, кушо, кушо то ки занг. Саид Акбар, ман ба шумо занг зада наметавонам. Саид Акбар. Намешавад. Come on. Хоҳиш мекунам бачаҳо, ки шумо мехоҳед маро нависан, занг задан, ман шуморо занг мезанам, вале наметавонам ҳамун ҷои зангзанитонро кушода монед. Хоҳиш мекунам. Реал Мадрид. Болотар ами. Окей, Манучер. Реал Мадрид. Бародар, дар бораи ҳамин IT омӯз як маълумот медодед, ки чи аст ва барои мардум чӣ манфиат дорад. Дӯсти меҳрубон, ин IT омӯз барои омӯзиши маҳоратҳои рақамӣ, ҳама чизро ҳама вақт дар ҳама ҷо омӯз. Ҳама чизро ҳама вақт дар ҳама ҷо омӯз. Ҳамин хела мақсад дорем. Яъне ту метавонӣ ки агар ки интернет дошта бошӣ, муаллимон метавонанд курс созанд ва ту метавонӣ ки дар он ҷо ворид шуда таҳсил кунӣ ва мо дар оянда нақша дорем ки барномаи замимаи Android, iOS ҳам созем дар оянда. Хоб, ма ба Telegram, окей. Бачако, бачако, бачакои чат. Салом мардум ба ҳама, салом муҳоҷир. Саид Акбар, ман ба шумо наметавонам занг зада, дӯсти меҳрубон. Дар Ризо Геф нависед. Хоб, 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 хоб. Дӯстои меҳрубон, фаҳмо, окей. Ҳозир ман агар не ин тавр бошад, дӯсти азизи ма пайваст мекунам, ки ном доранд deleted account ва go. Салом алайкум. Салом алайкум, дӯсти меҳрубон. Салом алайкум. Салом ба ҳама, агар ки овозам ба хеле суд бошад. Бале, бачаҳо, чат овозҳои дӯсти азиз ман меояд ё ки не? Чат, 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 чат. Танҳо плюс монед, тамом. Бале, Холид. Бале, овозҳои садои шумо меояд. Холид, Холид ҳастӣ, не? Дуруст, дуруст, худам ҳастам. Дӯсти онлайнии ман. Хоб, кани суҳбат кун, Холид, дӯсти азиз. Чӣ гап хабар, чӣ навигариҳо? Ҳичи, ҳама ҷо тинҷа. Аз худатон пурсем, саломатитон хуб? Не, саломатим хуб нест, дӯсти азиз. Камтарак бемор ҳастам, қуртуқом дард мекунад ва бароси тӯли як ҳафтаи охир камтарак бемор будум. Ту чӣ хел? Ба шукр, алҳамдулиллоҳ, мешавад. Хоб, ман як савол дорам, Холидҷон. Чаро ки ҳама як умр мегӯяд, ки чӣ хел соз мешавад, мегӯяд, ки ман соз, ту чӣ хел? Чӣ хеле созӣ, ман соз, худу чӣ хел? Тариқи автоматӣ аст ҳамин ҷавоб. Агар ки одамо мурда истода бошанд ҳам мегӯянд, ки мо созем. Чаро? Барои он ки уже ҳамчун анъана ворӣ мегӯянд ку, анъанае ки масалан бояд кардшон шудааст. Аммо чаро ин автоматӣ шудааст? Бисёр касе намегӯяд, агар беморам бошад, мегӯяд, ки ман созем, худу чӣ хел? Ҳама соз, ҳама ништ, ҳама бо тоҷикони Русия мегӯянд, ҳама ништияк. Дуруст. Не, ҳамчун анъана шудааст, чунки бисёр вақт истифода бурдан гуфтане, ки ман хуб нестам, уже қадар одат нест инсонҳое, ки рефлекс шудааст аз мардум. Фаҳмо, фаҳмо. Хоб, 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 Холид, ба ту 10 дақиқа вақт метиҳем ва бачаҳои чатам агар ягон савол дошта бошед ба Холид, марҳамат. Ва бале, оғоз мекунем. Рафтем. Аввалин савол. Ман чеҳрамро нишон додам, ба фикрам муҳим аст ё ки не? Ин интихоби ту аст. Интихоб ма ба ҳама интихоб метиҳем, интихоби ҳамун шахсии худ. Агар хоҳӣ чеҳра нишон те, агар хоҳӣ нате, ин интихоби ту аст. Чеҳраи ман унҷо ошно, аллакай ошно ҳаст, ба фикрам, дар канал. Бале, бале. Ин интихоби ту аст, дӯсти меҳрубон. Рафтем. Аввалин савол. Аввалин савол. Бале. Ана наушникҳои зебо гирифтӣ имрӯз. Гӯшмонакҳои зебо гирифтӣ имрӯз. Аз Ҷабра, аз Apple, аз кадом бренд? Аз бренди чинӣ. Окей, аз бренди Xiaomi. Окей, рафтем. Рафтем, рафтем. Холид, тез, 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 бачаҳои чат интизоранд. Саволои ман якчанд савол доштам. Хусусан дар бораи бинарный опция, ҳозир шумо дар бораи криптовалюта гап задед. Бале, бале, бале. Бинарный опция чи аст? Бинарная опция ба форекс ҳам монандӣ надорад. Фақат ҳамун хачае ки мефурон мебурон гуфтам монандӣ дорад, не ки ҳамин форексу криптовалюту ва бинарная опция. Шумо дар бораи бинарная опция чӣ фикр доред? Ман дар бораи бинарная опция хоҳиш мекунам ба забони тоҷикӣ гап занед. Ман калимаи русиро намедонам. Яъне понимаю по-русски. Ё ки ба забони англисӣ. Дар бораи брокер, брокер медонӣ чи аст? Бинарный опшн. Да, брокери бинарный опшн, системаш рӯи бинарный опшн. Хоб, яъне ҳамон чартҳое ки мераванду меоянд, ҳамонро дар назар доред? Мисол, ҳозир мо дар интернет бисёр дидем, ки бисёр аз тоҷикҳо биё тура миллионер шав, ҳама миллионер шудааст, я? Хоб, фикр мекунӣ, ки одамо миллионер мешаванд? Оё ҳамин қимор аст ё ки нест? 99%. Не, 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 ин ба фикри ман бинарный опшн, ако фикри худам. Бале, бале, фикри шумо. Ҷавоб додани шумо, баъди ҷавоб додани шумо мегӯям. Хоб, хоб, хоб. Бинарный опция, масалан, бисёр аз блогерҳо, масалан, Искандер Трейд ва дига дига чиҳо. Ном нагиред, ном нагиред, мо ба шахсияти мо намерасем, ном нагиред. Дуруст, дуруст, дуруст. Хай, аммо брокерҳоро ном мегирам, масалан. Чунки ғайбат мешавад номгирӣ агар. Дуруст, фаҳмо. Бале. Pocket Option ҳаста, мисол, ва бисёр ҳамин брокерҳое ҳастанд, ки системаи фаъолияташ аз рӯи бинарный опшн ҳаст. Ба англисия бинарный опшн иста мешавад. Ва ҳамин пояи асосии ҳамин брокере, ки ба номи системаи бинарный кор мекунад, чӣ хел кор мекунад, ки шумо маълумот доред оид ба ҳамин, ё ки оё инам ба мисли ставкаҳо ворид шудагӣ аст? Чӣ хеле назарияи шумо нисбати ҳамин? Got it. Окей, мо ира чарт мегӯем. Бале, хоб, нигоҳ ки, дӯсти меҳрубон, ман фикр мекунам, ки ман мушкил надорам ба ин система. Мушкил дар система нест, мушкил дар аст, ки мо идора карда метавонем. Дар бораи фарқияти dark web, фарқияти dark web аз веби асосӣ чи аст? Dark web унҷо қонун надорад. Қонун надорад, сипоси фаровон. Фарқияти конкурс ё ки қимор, ё ки ҳамун ставкаҳое, ки дар футболу дар Барселонаву Реал Мадрид бачаҳо мегузоранд, аз фарқияти кори асосӣ чи аст, ё ки тиҷорат чи аст, фарқияти тиҷорат аз ставка? Онҳо систем, агар ки фикри ман, фикри шахси шумо, танҳо фикри шумо, бо далелу факт, тез тез. Фикри шахсии ман, яъне онҳо ҳамин системае ҳастанд, ки баъзен шахсҳо, шахсое ки хеле оддӣ не, шахсое ки математикаро хуб мефаҳманд ва бози ба ҳамин чизҳои математикӣ одаморо фиреб мекунанд, яке эҳтиёт пайдо мекунанд ба ҳамин хеле бозиҳо ва мо эҳтиёти суистифода бурда, ин як намуд наркомандӣ ҳам гӯя мешавад, суистифода бурда, баъд ҳамин хел бозӣ доронда, алгоритме сохтагианд, ки одамо бозӣ медоранд. Масалан, як бор ту биёӣ, масалан, 100 сомон мемонӣ, як бори 1300 сомон бурд мекунӣ, бозӣ мекунӣ, бозӣ мекунӣ, аммо 1300 сомону та даже бой меки, бо мегӯя: «Ман бурд кардам ку», бо рафта бо мебарӣ. Ҳамин алгоритмаш чунон шудагиаст, ки мувофиқи психологии ҳамин шахсоне, ки мехоҳанд дарав бой шаванд ку, ҳамин хеле шудагиаст. Масалан, бинарный опция ва ставкаҳои бозиё. Холи, дӯсти азиз, холи, мушкилӣ дар binary option нест, вай танҳо система аст, вай дар мушкили давай нест. Мушкилӣ ҳатто вай мо истифода, нигоҳ кун, мо бо ҳам binary option метавонем истифода барем барои stock ёки барои shares, барои саҳмия. Саҳмияи Роғун мо харидорӣ кардем, мо метавонем саҳмияи Apple харидорӣ кунем, мо метавонем саҳмияи Microsoft харидорӣ кунем, ҳам хел аст. Ва ҳаваям мо метавонем ба тариқи ҳамун чарт ҳисобу китоб кунем. Дар ин ҷо чарт ягон мушкилӣ надорад. Ана, аммо чира ту харидорӣ мекунӣ? Криптовалюта 99% қимор аст. Хоб, намедонам, ставкаи устод гум. Бале. Короче, мо мисол, амо брокерҳо проблема дар инҷо. Ҳо, дуруст, брокерҳо мебиён, масалан, мегӯян: «Ҳо, на самом деле мувофиқи stock буромада, буромада аст ҳамун нарх». Но баъзе брокерҳое ҳастанд, ки ман номошон айдон буромад, ҳам мебиёд, ҳама депозита мегирад, мардум кор кардааст, пул досуд гирифтааст, якбора ки тамом, брокер нест, гум мешавад, дар куҷое, худо медонад. Яке ҳам приложение гум мешавад, ранги дар кӯҳ. Ман, масалан, бисёр сайтҳои чиз будам пеш вақт, агар номошон, короче, сайтҳое ҳастанд, ки масалан дар веб дидагӣ, ки масалан кор мекунад, савдо мекунад, савдо, якбора пулҳоро мегирад, дигар тамом, офлайн мешавад сайт. Анам хел брокерҳо ҳам мо во мекунем дар бинарный опция. Иша чӣ фикр доред? Якта як ҷавони миллиардера дида будӣ, ки тақрибан чанд моҳ пеш бурдан, маҳкамаш карданд. Созандаи FTX буд, FTX ҳамин гуна брокер буд ваям. Ва ҳозир ҳамин Binance ҳам дар мушкилӣ дорад. Binance бо бисёр, ҳатто бо кишварҳои аврупоӣ Binance мушкилӣ дорад. Дуруст, ин дар проблемаш ҳамин, ки масалан роҳе ҳастае, ки барои хотири таҳрима, таҳрим ба тоҷик мешавад, сесира давр мезанад, пул, гардиши пула бо воситаи Binance мегузарад. Масалан, дар Россия, фарз кардем, онҳо асосан Америка таҳрим кардааст, ки ҳисоби ҳамин давлат ё ки Эрон шавад, сустар шавад иқтисоди пулиш, қурби пулиш, то метавонанд, ки поин фуроваранд. Ва бинарный опция барои хотири оне, ки масалан ҳамин кор гардиш ҳамин чи ки чёрный выход мегӯянд, чи хелиш мегӯянд, ҳам хел бори дар ҳамин, короче, аз рӯи қонунҳои ҳамун таҳримҳои ҳамун Аврупо ва Америка кор накарданаш, фикрам, штрафи калон карда. Саломат бошӣ. Анакун ба хулосае меоем, ки насли наве, ки ҳозир моро тамошо мекунад, аз дунболи ин гуна савсатаҳои онлайнӣ нашаванд, аз дунболи омӯзиш шаванд, аз дунболи омӯзиши блокчейн шав, омӯзиши криптомаблағҳо шав, вале барои қимор бо маблағ бо гузоштан. Ҳозир кӯдаки синфи ино ҳам мебинӣ, дар Инстаграм менависад, ки дар Инстаграм ким кадом одамора ҳамин гуна чора даст додааст, ки вай кӯдак синфи нӯ аст, вай боре ҳам намедонад, ки чӣ хел дар пушти вай ки аст, чӣ гуна биткоин сохта шид, чӣ гуна ҳамун блокчейн кор мекунад, чӣ гуна ҳамун чартҳое, ки ту гуфти, binary options фаъолият мекунанд. Вале дигар мардума даъват кардааст, ки биё, ки ман шуморо миллионер кунам. Чизе ки кӯтоҳ аст, чизе ки тез аст, чизе ки дар ҳол аст, вай бовар накунед. Дӯстои меҳрубон, одамон барои ширката сохтан 5 сол, 10 сол, 20 сол кор мекунанд, ки то ки вай ширкат миллион даромад биёрад. Ту ҳам медонӣ, ин осон нест. Тиҷорат сохтан осон нест, илм омӯхтан осон нест, маҳорат омӯхтан осон нест, мушкили мардум ҳал кардан осон нест. Ҳамин binary option, ҳамин криптомаблағҳо, яке инвест мекунӣ, ҳамин ставка, инҳо мушкили ягон кас ҳал намекунад. Мушкили ягон кас ҳал намекунад. Мушкили ягон кас ҳал намекунад. Тиҷорат эҳсос, ки мушкили мардум ҳал мекунад, вай маблағ ба ту даромад биёрад. Дӯсти меҳрубон Холид, сипос. Бале, барои ин 10 дақиқа. Хоҳиш мекунем, ки дигар бачаҳо ҳам ҳастанд, аллакай 10 дақиқаши суҳбат бо шумо, бо шуморо ҳатман даъват мекунем. Хоб, хоҳиш мекунам, 10 дақиқа имрӯз додем, ҳам хеле қонун аст, дигарро ҳам даъват мекунем. Холидҷон, ташаккури зиёд. Хоб, дӯстои меҳрубон. Чат, чат, шумо чӣ фикр доред? Ягон чӣ нависед, то ки ман дигар бачаҳорам даъват кунам. Эя. Ина бача. Хоб, дӯсти меҳрубон, суҳбат мекунем. Садо ҳаст ё ки нест? Алло, маро мешунавед? Не, мутаассифона. Ҳозир чи, садо ҳаст? Ардашер, Ардашер Майрамов, садо ҳаст ё ин ки нест? Аллакай 20 кас пахши мустақим мода пайваст шуданд. Вау! Бачаҳое ки 20 кас пайваст шудед, лутфан тугмаи мақбул гузоред, то ки ин пахши мустақима ба дигарон. Як, ду, се, чор. Садои ман ҳаст? Бале, бале, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Бачаҳои чат, садои ман ҳаст? Бачаҳои чат? Хоб. Бале, садо. Хоб, хоб. Шумо мешунавед, пахши мустақим ҳастед, не? Бале, бале. Бале, бале. Хоб, ташаккури зиёд, ки ба пахши мустақим мо пайваст шудед, ака. Кани суҳбат кунед, дар бораи чӣ суҳбат мекунем? 10 дақиқа вақт доред. Бале, рафтем. Бародар, ман як ақида ё як пешниҳод шояд бошад барои аксарияти ҷавонон ман дар назар дорам. Оиди ҳамин қиморбозие, ки дар шабакаҳои ютуби хеле шудагӣ. Бале, бале. Ма оиди ҳамин чиз хостам як суҳбати кӯтоҳ ҳам кунем. Ҳамин як барномае мекарде шумо, як барномасоз, агар хато накунам, дуруст аст? Бале, бале, бале. Ман барномасоз, умуман мутахассис IT. Ман тақрибан 2 сол мешавад, ки код нанавистам. Бале. Бале, бале. Як барномае кунед, ки шояд ин як пешниҳоди хуб ҳам бошад аксарият барои ҷавонҳо, чунки вақти худашона сарфакорона истифода баранд. Дар бозиҳои баъзе чӣ гӯм, беҳуда вақти худро сарф мекунам. Барои ҳамин ман хеле ҳамин барномаҳое мебинам, яъне як намуди қиморбозиҳое хеле, чӣ гӯм, инҷир мешавам. Ман худам як, гӯем, як соҳибкор, соҳибкори хурду хурду миёна, гӯем, дар шаҳри Москва, ҷавон ҳастам, корам хуб аст, шукри Худо, хеле хуб. Ман чунки вақта сарфакорона истифода мебарам ва ман вақтро сарфакорона истифода мебарам, баъд пешрафт кардам. Шояд 10, 5, 6 сол аз ин пеш мегаштам манам ҳамин вақти худа гузарон, чихе ки рӯза шаб кардан, яъне ҳамин як барномае мекарде, шояд як ролики кӯтоҳи пурмазмуни тоҷикона бошад, барои ҷавонон фаҳмо бошад. Ҳамин як шумо ки барномасоз ҳаст, ки пешниҳоди банда ҳамин, ки ҳамин хел як барнома кунед, ки вақти худо мо ҷавонро сарфакорон истифода барем, ба корҳои беҳуда на. Бале, сипос фаровон барои ин пешниҳод, ҳатман ина дар назар мегирем. Вале ҳамин суҳбатҳое, ки бо шумо бар ин тиҷораткорони хурд, бо шумо бар ин одамоне, ки каме маълумот доред вобаста ба тиҷорату маблағ, ҳамин суҳбатҳо аллакай хеле муҳим ҳастанд. Барои мисол, шумо шахсан худатон чаро намехоҳед, ки ҷавонон раванд, намедонам, конкурс иштирок кунанд, раванд ставка гузоранд ё ки раванд ба крипто маблағҳо ё ки ҳамин брокерҳову умуман корҳое, ки комилан як меҳнатро талаб намекунад? Ҳамин меравӣ, мисол, аз падарат 100 доллари амрикоӣ мегирӣ, мегӯӣ, ки ман меравам, ина дози мегузорам дар биткоин, агар ки биткоин аз 50 000 доллари амрикоӣ ба 60 000 равад, ман камтар як маблағ даромад меёрам. Вале ту дар рӯзи чӣ меомӯзӣ? Ҳеҷ чиз, ягон чиз намеомӯзӣ. На кор бо одаморо меомӯзӣ, на забона омӯхта намеомӯзӣ, на дар бораи маблағ меомӯзӣ, на, намедонам, бо муштариҳо сару кор карда намеомӯзӣ, ҳеҷ чизро намеомӯзӣ. Ва мисол, шумо чӣ тавсия доред, ҳамчун одаме, ки таҷриба доред вобаста ба тиҷорат? Ман ростӣ худам иқтисодчикӣ ҳастам, хатмкардаи Донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон дар соҳаи муҳосибот, яъне ҳисобгар, бухгалтер гӯем. Ман донишгоҳро тамом кардам, як чандин сол, гӯем, дар Тоҷикистон корам кардам, ба Русия омадам. Аз аввал кор кардам дар стройка ва баъд тиҷорати хурди худама кушоидам. Вақти худама сарфкорона истифода бурдам ва дар ягон бозиҳое, ки ба монанди лотоспор, ба мошин бурд, як намуд бозиҳое, ки шумо гуфта гузаштед, вақти худам ман беҳуда онҷо сарф намекардам. Ман бисёр китоба бисёр дӯст медорам, ман бисёр мутолиаи китоб кардагӣ ҳастам. Барои ҳамин вақти худро ман хуб сарфакорона истифода мебарам. Фаҳмо. Ва дар корхонаи худам ҳамчун коргар кор мекунам. Мисол як ойлик намедиҳам, ба ягон кас маош намедиҳам, худам мебароям, кор мекунам, як коргар дорам, боята нонпаз дорам, боята гӯем самбузапаз, оддиёна, да? Ҳамин тавр аст. Хуб аст, шукри Аллоҳ. Бале, фаҳмо. Яъне нигоҳ кунед, шумо агар ки як бори дигар бармегаштед ба ҳамун синни, намедонам, 20 солагӣ ё ки 18 солагӣ, оё боз донишгоҳ мерафтед ё ин ки не? Ман ростӣ на. Хоб, чаро намерафтед? Барои омӯзиши иқтисодиёт донишгоҳ рафтан муҳим аст? Не, дамиш агар хуб мешуд, курсҳои кӯтоҳмуддат ба монанди, фарз кардем, дар бораи молия ва қарз, гӯем, ҳисоботи бонкӣ, омор, гӯем, ҳамин андозбандӣ, ки мо хондем, гузаштем, камтар вақт мекашад. Ҳамин тӯли 5 сол ба ман, гӯем, вақти худа гарчанде ки фоида ҳам дидам, вале вақт бисёр рафт. Фаҳмо. Бачаҳои чат, шумо ба ин акаи муҳтарам чӣ тавсия доред, чӣ саволҳо доред? Қариб як ду се дақиқаи дигар вақташро мегирем. Марҳамат, нависед, чӣ мехоҳед пурсидан аз ин ака. Марҳамат, саволҳо бошад. Бале, хоб, шумо чӣ фикр доред дар бораи барномаҳои мо? Хеле ман худам савол метиҳам дар бораи шумо. Навораи маро тамошо мекунед? Бале, ман аксарият барномаҳои шуморо тамошо мекунам ва хеле роҳатам мекунам, ки чунин як ҷавони тоҷик дар ким куҷо истода. Вообще фахри мо ҳастед, акай Резо, беҳтарин. Ба хотири Аллоҳ дӯстат медорам. Хоб, аз ҳама навори, бале, аз ҳама навори писандида кадом аст аз вебномаи ман? Як наворе ки тамошо кардед ва гуфтед, ки бале, ҳамин одам дар ҳақиқат ки ишқ, меҳр, муҳаббат ҳамаи эҷодкориашро гузоштааст. Агар хато накунам, як барномаи китобхон шумо иштирок кардед, дуруст? Бале, иштирок кардам. Беҳтарин ақидао, фикрҳои шумо аз куҷо, чи хел шумо ба як муваффақият расидед, барои як банда, гӯем, як дарсам буд, як китоб ҳам буд. Ман бисёр фикри шумо бисёр истифода мебарам, гарчанде ки ваям бошад. Чӣ тавсия доред? Чӣ тавсия доред ба ман, ба ҷуз он тавсияе, ки дар гузашта ва ман навиштам? Як тавсия, ки ман намедонам, шояд ки наворҳоямро хуб эҷод кунам, тарзи суҳбатамро зебо кунам. Чӣ хатоҳоро дидед? Манам нав оғоз кардам ҳамин тиҷоратро. Агар ки донед, айтиомӯз ин тиҷорати мо аст. Дар ҷаҳони онлайнӣ мо ширкат сохта истодем. Ва ягон дарсе буд, ки шумо омӯхтед аз сохтани тиҷорати хурд ва мехоҳед, ки ба ман диҳед? Яъне то ман мушкил дорам бо одамон кор кардан. Чӣ тавр ман бо одамон кор карданро ёд гирам? Ман ба фикри ман бошад, шумо беҳтарин барномаатонро зиёдтар кунед, ба эфир онлайнатонро бисёртар кунед, ба ҳамин видеочатое, ки ҳозир шумо барнома вай кардед, сохранить кунед, монедисад, чунки як бинанда медарояд, шояд аз худаш ягон чиз мегирад аз шумо. Барои ҳамин ба фикрам, камбудӣ дар шумо дида намешавад. Ва ман мехоҳам камбудиро гап занем, ман мехоҳам рӯйрост гап занем, ман мехоҳам ки ман тайёрам барои критика, барои калоншавӣ. Ман бовар дорам, ки агар ки як одам, мисол, мебинад тура ва ба ту тавсия медиҳад, ки ҳей, Ризо, агар ин корро кунӣ, ту бо хубтар мешавӣ, на ин ки ба мақсади бад, балки ба мақсади нек, албатта. Хоб, рафтем. Шумо беҳтарин, рост шагам, як камбудӣ, пешниҳоде, ки ман кардам нисбати шумо, ман аллакай гуфтам, барномаи бисёртар, зиёдтар кунед, бо хуб мешавад. Ҳамон гуфтагино оиди вақт ман дар назар дорам. Бале, хоб, фаҳмо, фаҳмо. Хайр, ки бошад. Бале, акаи азиз, дӯст, сипос фаровон. Номтон чӣ буд, номтон, номатон? Номи ман Асҳобиддин. Асҳобиддин. Сипос фаровон, акаи Асҳобиддин, ва ба шумо муваффақият барори кор имрӯз. Ва дар оянда агар боз хостед суҳбат кардан, боз бо шумо суҳбате хоҳем дошт. Хоб. Албатта, мо дар связь, ман ҳамфикри шумо. Ташаккур барои барномаи беҳтаринатон. Ростӣ, ман боиси ифтихори, акаҷон. Ташаккури зиёд, барори кор ба шумо, хайр. Майли, дар алоқа мешавем. Хоб, дӯстои меҳрубон, бачакҳои чат, барои он ки агар дар таърих назар андозем, бисёре аз лашкаркашон ба монанди мақдунӣ, арабҳо, чингизҳо вақте ба форс ҳуҷум мекунанд, олимон, нависандагонро мекушанд ва китобҳоро месӯзонанд. Аз ин сабаб акнун, бале, аз таърихи гап занем. Бале, вало дар 20 соли охир, дар 20 соли охир мо метавонистем ягон корро анҷом диҳем, агар ягон кор мехостем кардан. Мисол, айни замонам, мисол, насли нав, ҳамин кӯдаконе, ки ҳозир мо дорем, бачаҳое, ки донишгоҳ рафтан, хатм кардан дар тӯли 20 соли охир, чаро онҳо ин гуна наворҳоро эҷод намекунанд, дӯсти азиз Ардашер? Таҷбуд, ҳамин ака ягон коргар аз хотирам баромад. Дӯсти азиз Регион, хубаш ғоибона рафта хонед. Инам кори хуб аст. Регион 03, хай, намехонд, намехонд умуман. Шумо чӣ хел забони англисиро омӯхтед? Дӯсти меҳрубон, вобаста ба забони англисӣ ман хеле наворҳои зиёд кардам. Ба ростӣ, ба мисли ман намедонам ки оё одамон ба мисли ман навор эҷод кардан ё ки не вобаста ба англисӣ дар ҳамин YouTube. Ман хеле тавсияҳои зиёде дорам барои омӯзиши намедонам забони англисӣ, умуман ҳамаи забонҳо. Ина нигоҳ кунед, ин вебномаи ман аст. Хоб, ва аз шумо хоҳиш мекунам ки равед як рӯз аз ҳаёти забономӯзро тамошо кунед. Як рӯз аз ҳаёти забономӯз. Пас он агар ман боз донишҷӯ мебудам чӣ кор мекардам? Хоб, ин дута. Як тавсияи дигар ин аст ки чӣ тавр танбалӣ хастагӣ, инам хелам зебост. Ва боз ина ту ҳаргиз забони чаро ту ҳаргиз забони англисиро намеомӯзӣ? Ин аст сабабаш. Ина якчанд наворҳо ман эҷод кардам. Хоҳиш мекунам ки равед тамошо кунед ин наворҳоро ва ман 100% кафолат медиҳам ки ин наворҳо ба шумо қимате медиҳанд. Чунки ин замон ман мехоҳам ки бо дигар бачаҳо суҳбат кунам вобаста ба пешниҳоду саволҳои онҳо. Бачаҳо, касе аст ягон каси дигар суҳбат кардан? Хоб, боз ман ба Телеграм меравам ва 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 кадоме мехоҳад бо ман суҳбат кунад? Хоб, рафтем. Го, Саидакбар рафтем. Саидакбар рафтем. Рафтем, Саидакбар рафтем. Ма шуморо занг зада истодам. Як бачак ба ман навишт ва мутаассифона ки дигар вай занг зада натонистам. Узри зиёд, дӯсти азиз, узри зиёд. Хоб, бачаҳо, бачаҳое ки мехоҳед суҳбат кардан, лутфан нависед. Имя, фамилия. Салом, салом. 6 моҳ 12 соат. Бале. Саид Аҳмад, салому дуруд ба шумо, Саид Аҳмади азиз. Соҷиддин, ассалому алайкум, хубе накай Ризо? Кай зан мегирӣ? Оши наор хӯрем. Намедонам. То ҳол наёфтам ягон хонум. Ягон пешниҳода ҳаст? Ту танҳо барои оши наорхӯрӣ меоӣ дар тӯи ма. Агар ман тӯям кунам ку, оши наор намекунам. Аз як шиками сери тура сер кунам ку, меравам дар як сағирахона ош метиҳум, ё ки дар як одамони беобу нон дар қади кӯча бисёрам. Аз вайра сер кардан хуб аз назар ба ин ки тура сер кунем. Албатта ки шӯхӣ дорум. Вале бисёриҳо мехоҳанд ки хоб, бачаҳо, ҳозир ма бо дӯсти азизи ма як бор дига ман бачака бинам ки аз окей, рафтем. Хоб, Саид Аҳмад, Саид Акбар, Саид Акбар, Саид Акбар. Дар ҳақиқат ки ман ҳамин бачакҳои ютуба дӯст медорам. Хеле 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 як қисми як ҷомеаи зебо сохтем ва ман дар ҳақиқат шод ҳастам. Бародар, барои як забонро омӯхтан бояд дар як рӯз чанд соат омӯзӣ ки ҳамон забонро аз худ кунӣ. Агар ки мисол вобаста аст, дӯсти меҳрубон, агар ки зану фарзанд дошта бошӣ ва ба ту маблағи зиёд лозим бошад, 8 соат кор кун. Агар 8 соати кори ту тавонад ки зиндагитро, яъне барои зиндагиро маблағ масраф кардан кифоя бошад, рости ба ту кифоя аст ҳамин 8 соат кор кардан. Баъд дигар 8 соат дигар хоб кун, 8 ҷамъи 8 16, 8 соати дигар мемонад. 8 соат дигар шабакаҳои иҷтимоиро истифода набар, бо дӯстони гӯшапар хайр 2 соат агар ки ҷои кор рави биёй, рафт 6 соат дигар мемонад. Ҳар рӯз 6 соат барои 6 моҳи ояндаро вақт гузор. Мо ба ту ваъда метиҳем ки бисёр аз маҳоратҳои рақамиро меомӯзӣ. Мавлавӣ Аҳмад Фирӯзӣ. Асари нав, асари нав, Саид Акбар, асари нав. Come on, Саид Акбар. Саид Акбар, чаро ки намешавад бо ту суҳбат кардан? Encryption keys. Ман мехоҳам ки бо бачаҳом суҳбат кунам охир. Дӯстои меҳрубон, ина таҷфуд 12 соат 6 моҳ. Хелам ҷавоби зебо. Хелам ҷавоби зебо. Вау, регион бисёр чӣ хел шумо забони англисӣ омӯхтед? Ардашер, ман дар ин бора гуфтам ки чӣ хел ман омӯхтам. Ман аз ҳамон синфи 9 то имрӯз забони инглисӣ омӯхта истодам айни замон. Регион бисёр суханҳо доштам, аммо вақтро мегирад дар ин чат. Ҳаст одамоне ки барои шӯхию масхара даромаданд. Лекин баъди 2 ё 3 сол мефаҳмед, ки вақт ҳам дер нест. Вау, аз Ютуб чӣ қадар маблағ ба даст меорӣ? Аз Ютуб то ҳол ягон маблағ ба даст намеорам, баростӣ. Умедворам, ки ҳамон монетизатсияро пайваст мекунем. Исто, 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 Холид, исто. Биё, ман ба Холид занг занам, ин тар бошад. Холид, дӯсти меҳрубон, Холид. Бале, Холид, як бор дигар ман бахшиш мепурсам, чунки дигар бачаҳоам ҳастанд, баросӣ менависанд ва агар бо бояд суҳбат накунӣ, қаҳршон мекунад. Биё, 10 дақиқа дигар ба Холид имконият метиҳем. Дигар савол боз. Хоб, Холид. 10 дақиқа дигар, да? Бале, 10 дақиқа дигар. Чанд дақиқа мехоҳӣ? Бинарный опциона ба фикрам маҳкам кунам ё ки? Не, маҳкам кунед, чунки аллакай суҳбат кардем. Ба фикрам, бисёрҳо агар савол дошта бошед ба Холид вобаста ба байн ба ҳамин, лутфан нависед, ба шумо бор бисёртар ҷавоб мегӯяд Холид. Вале агар ки дигар савол дошта бошед, марҳамат. Хоб, Холид, рафтем ба дуюм савол. Дуюм савол асосан ки ҳозир ҳама ки баъди оне ки масалан ковиди 19 бурумад, бисёре аз одамо хостанд, ки кори хубтар пайдо кунанд, мисол, коре ки дар хона бошад ва дар чанд моҳ ёдаш гиранд. Ва ҳамин кор пайдо шуд, программистӣ, programming шуд. Ҳозир ҳамин хеле шудааст, ки бозори кори то ҷои ман ки дисодиам беҳад қин шудагӣ, бовар кунед. Ва бозори кори чӣ, барномасозӣ? Бозори кори барномасозӣ, бале. Не. Масалан, не, резюме мепартем, худо медонад, баъди 5 сол мебинад шанс вообще нест. Рақобат, бале, яъне агар ки Дуруст, дар бозори байналмилалӣ кор кардан. Дар Тоҷикистон масалан ҳо мумкин корҳое ёбем, ки ёки дар Тоҷикистон ҳам даже кам аст. Не, вобаста аст, дӯсти меҳрубон, вобаста аст кишвару минтақаву шаҳре ки ту зиндагӣ дорӣ. Барои мисол, дар мисол Лаҳистон агар гирем, ҳамин Майкрософт серверҳои худшон навовард ба Вроцлав ва ҳамин cloud computing, ҳамин вазифаи cloud computing ё ки рӯёниши абрӣ ба дараҷаи хелам боло рафт, ҷои кор ва маоши хелам бисёр пешниҳод мекунанд. Аз ҳамин, намедонам, аз 1000 евро оғоз мекунанд то мераванд ба 2,5-3 ҳазор, мисол, дар Лаҳистон барои моҳона, барои мутахассисоне ки рӯёниши абриро мефаҳманд ва умуман ба IP адресҳо, ба MAC адресҳо, ба серверҳо, ба Linux, ба инҳо метавонанд кор кардан. Вобаста, агар ки coding а гап занӣ, coding, барномасозӣ, албатта ки талабот нест он қадар. Чунки ман аллакай, нигоҳ кун, ҳами айтиомӯза ман худум метавонистум, ки зиёда аз се барномасоза ҷои кор да гирум, 8 соата, мисол, full time ҷои кор да гирем, шартномаи меҳнатӣ бо вой бандум барои як соли ояндара. Вале барои ҳар як тебаяку бояд ту андоз супорӣ, рухсатӣ супорӣ, пули пенсия супорӣ, хоб, пули, намедонам, пули маошти ба ваё ба, намедонам, 500-600 евро кор намекунад, ба ваёра 1,5 ҳазор сар мешавад. Ҳар як тебаи андоз маблағ супор, зиёда аз, намедонам, 3000, 4000 евро ҳар моҳ аз ту, аз кисаи ту масраф мешавад, ки ту худат наметавонӣ барои ёфта. Аммо аллакай ҳамун рамзҳои кодҳои навиштагира мо меравем, бо фрилансҳо кор мекунем, чунки фриланс аллакай тиҷорати худша дорад ва аллакай ин кода навиштагӣ аст, тест кардагӣ аст, тайёр аст ва тура ҳамун бо хоҳиши ту метавонад, ки якчанд саҳифаҳои дигар илова кунад, метавонад, ки якчанд ҷоро иваз кунад ва худат бо метавонӣ, ки ҳамун кода харид кунӣ, source of кода, ва ту иваз кунӣ. Фаҳмидед? Ба ин кор карда метавонӣ. Дуруст, агар ки coding, мисол, он қадар бозор надошт бошад, coding ҳамун программисти худаш. Бале, coding, программисти, бале, барномасозӣ худаш, бале. Значит, кор ёфтан қиин аст ва то кадом дараҷа ёфтан дар бо бахусус бозори байналмилалӣ, гӯям, ба забони англисӣ бояд, англисӣ бояд ба шакли шумо бошад, не ки афсонавӣ. Ба шумо, мутаассифона, одама каме ноумед мекунад. Бале, ҳамин ма ҳозир нигоҳ кунед, ман худум, дӯсти меҳрубон Холид, ман худум барномасоз нестум. Ма донишгоҳ ҳамчун веб барномасоз тамом кардум. Дар Volvo Group IT барои 6 моҳ ҳамчун таҷрибаомӯзи таҳиягари мобилӣ, барои ҳамчун Flutter framework да, ҳам барои iOS, ҳам барои Android ма таҷрибаомӯзӣ рафтум. 6 моҳ афсонавӣ буд, ман хеле бисёр чиз омӯхтум, вале ҳамчун junior developer mobile development споридум, вале мара нагзарондам, ма аз интервью нагузаштум ва ман нагузаштум. Агар не, маоши қариб 3000 евро дар як моҳ пешниҳод мекарданд барои Flutter developer ва ман натонистем гузашта. Ва пас он маънои онро надошт, ки ман бояд партовам. Аллакай дар ман аллакай рафтам ба cyber security, яъне junior cyber security analyst. Дар cyber security мо код наменависем, ба ту ҳама вақт ниёз аст, чунки ту бояд ҳамин барномаи навиштагии дигарҳоро ту нигоҳбин кунӣ ва бехатарӣ биёра, амнияти биёра. Вале коднависиро ба ту як бор ниёз дорам. Барои мисол, як бор ба як сохтмончӣ ниёз дорӣ, то ки хонаи туро созад. Баъдан дига ба ту ба он ниёз надорӣ. Ту худат таъмир мекунӣ, краска мекунӣ, узри зиёд, ранг мекунӣ, ҳамун штукатурам намедонам ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад. Бачаҳои нависед, чӣ мешавад штукатур ба забони тоҷикӣ. Мекунӣ худат дар оянда, яъне ҳамун рангу бор худат анҷом дода метавонӣ. Вале ту ба сохтмончӣ як бор ниёз дорӣ. Ана ин барномасозам мисли сохтмончӣ аст дар ҷаҳони онлайнӣ. Ба он як бор ниёз дорем ва вақте ки он корро анҷом дод, ҳамун мушкили моро ҳал кард, дигар ба он ниёз надорем. IT омӯз. Бисёр аз ширкатҳое, ки ман медонам дар Лаҳистон, як бор пардохт мекунанд барои як барномаи мобилӣ, барои як замимаи мобилӣ, барои як сомона. Тамом, як бор пардохт мекунӣ, намедонам, зиёда аз 1500 евро, ва барномаата менависад. Пас он ту худат дига иловаро мекунӣ, худат илова месозӣ, худат таъмир мекунӣ. Барои мисол, шахсан ма аллакай хеле дониши барномасозӣ ма дорум. Ҳамин соҳаи ҳамин IT омӯза, backend ша мо худмон харидорӣ кардем. Дигар фрилансерҳое, ки аз Ҳиндустон ва аз Ню Йорк кор мекунанд, бо воё ма ҳамкорӣ кардум. Дар тӯли ҳамагӣ, намедонам, 3 моҳ ва ё аллакай ҳамин аз Udemy-ра тайёраша доштанд ва ё гирифтан, навиштанд, page ое ки, саҳифаое ки ба мо лозим буд, илова карданд ва мо вая гирифтем. Ҳозир мо худмон, бале, ва ё мо ҳозир худмон label ҳоша иваз карда истодем, тоҷикӣ мекунем. Мо ҳама бояд тоҷикона мекунем. Дӯсти меҳрубон, айни замон дига соли 2000-ум нест, соли 2010 нест. Ай, албатта ки мо ба барномасозон ниёз дорем, вале хело кам ва баъд рақобат хеле зиёд аст ва одамони дар ҳақиқат ки донотаринҳо лозим аст. Дуруст, бахусус ки забони natural и мо, масалан, англисӣ нест. Яъне не, нигоҳ кун, барномасозӣ. Хоб, аз сари нав, дӯсти меҳрубон, ҳамин барномасозӣ, coding, рақобат хело зиёд аст ва ин идеяи хуб нест интихоб кардан. Ма вебсаҳифасоз тамом кардум, ҷои кор гирифта натавонистам ҳамчун вебсаҳифасоз, чунки рақобатпазир набудум. Ма дастамро мебардорам, ма боз мегӯм, ки ма дар вебсомонасозӣ рақобатпазир набудум ва ма технологияи Next.js, Node, инҳоро ман намедонистам. Барои мисол, яъне мо омӯхтем дар донишгоҳ, вале дониши ман намерасид ба дигарҳо. Барои мана ҷои кор надоданд ва маънои онро надорад, ки ма бояд аз дар соҳаи IT ноумед шавам. IT ин бузург аст. Меравӣ ба IT support, меравӣ ба service desk, меравӣ ба cyber security, меравӣ ба cloud, меравӣ ба ин қадар чизҳо, бале. Мо яке барноманавис шудан ин қиин, яъне ки шумо, фикри шумо чия, мо ба кадом соҳа равем, агар барноманависӣ хеле ёфтан қиин? Дӯсти меҳрубон, осонтар аст. Ширкати худа соз, идея коб ё рав як идеяи хориҷиро бин, диёр, тоҷикӣ кун, тоҷикона кун, омӯз. Ина ма нигоҳ кун, ма як чи мегӯм, холи, дӯсти азиз, ин чизое ки ман мегӯм ку, ҳамаш ройгон аст. Ягон кас ба шумо намегӯяд. Ҳамин тиҷораткорону одамоне, ки дар Тоҷикистон, тоҷиконе, ки дар ҷаҳони онлайнӣ ҳастанд, чунки як хелош фикр мекунад, ки агар ки ба ҳамватан гап занӣ, бахиланд ё ки аз ту дази зеботар, зудтар. Я бача, ман мехоҳам ту бозор да биёй, ту рақобат зиёд шавад, муштариё зиёд шаванд, то ки мо тавонем ҳамин Silicon Valley ра дар Тоҷикистон созем. Чаро ки Хуҷанд Silicon Valley нашавад? Чаро ки Кӯлоб Silicon Valley нашавад? Чаро ки Бадахшон Silicon Valley нашавад? Чаро ки, намедонам, Исфара Silicon Valley нашавад? Чаро ки Душанбе Silicon Valley нашавад? Чаро ки мо маҳз Амрико бояд равем? Ман тавсия метавам ба Холид: ҷои кор наёфтӣ, ноумед нашав, рав, рӯзҳоро коб, худу ширкат соз, худу ширкат соз, дӯсти меҳрубон. Дуруст, бозори Тоҷикистон ба кам потенсиали мана надорад, ки як ширкате созем, ки давай фоида гирам ман, мисол. Охи, дӯсти, чаро ки ҳамаша бояд барои фоидара кунем? Дӯсти азиз Холид, чаро мо бояд барои фоидара кунем? Чаро мо бояд аз дунболи маблағ шавем? Чаро як кора ройгон накунем? Агар ки маблағ муҳим набуд, чӣ кор мекардӣ? Дуруст, аммо маблағ муҳимтарин чиз. Барои чӣ гӯед? Масалан, ман худам ҷавони 20 сола, фарз кардем, бале бале бояд баъди падару модар ҳамеша гуфтанд, ки кор кун, мисол, ягон оила барпо кун. Дигар дигар проблема, ё ки хона надорам, ё дигар чизо нест гӯем, хотире ки ҳами система, оператсия системаро нав кунам, масалан, ягон Apple ё ягон Vision Pro ё дигар чизо гирам. Нигоҳ кун, дӯсти меҳрубон. Ин ҷиҳати иқтисодӣ ҳамеша моро ланг мезанад, ба хотири чӣ кор кардан, аз думби орзуи худ ё аз думби чизои худ давидан. Ана барои ҳамин нарав як ябора ба барномасозиву ба зеҳни сунъӣ напару, як ҷои кори ғоибонае ёб, фосилавӣ ёб, ки ба ту ҳам имконият атиҳад. Ма тӯли 3 сол мешавад, ки ана ҳамура барои ма мегӯм, ки нигоҳ кун, нигоҳ, нигоҳ, ман ба ту як роҳи зебора мегӯм, чунки ман ҳамин корра кардум ва ман кор кард, ба ту ҳама боварӣ медорам, ки кор мекунад. Забони инглисита омӯз, зебо кун, афсонавӣ, фантастикӣ кун. Ширкатҳое, ки фосилавӣ кор мекунанд, рав, як кишвареро интихоб кун, ки маоши миёна, зиндагӣ арзон бошад. Кишвари аврупоӣ нарав, кишвари амрикоӣ нарав, чун унҷа хеле душвор аст зиндагӣ. Ва ту, бале, Индонезия, Бали рав, аз Бали кор кун. Хоб, аз Индонезия кор кун ва пас он як ширкате ёб, ки хеле ҳам барои 5 соат, 4 соат, 8 соат кор кунӣ, ақаллан маош барои ҳамун ба модарат маблағ равон кардан, мисол, барои ба модарат равон кунӣ, худут нон об дошта бошӣ, ягон технология харӣ. Мисол, ма ҳамин моҳи октябр 41 000 евро аз як ширкати олмонӣ ҳамчун web service desk agent маро пешниҳод карданд, вале ман рад кардум, ман нарафтум. Ман гуфтум, ки аллакай ман ҷои кор дорам, ман озам ҷои кори ма дар аз рӯи шартнома 8 соат ма бояд кор кунам, вале мо дорем break ҳо, барои мисол, lunch break, short break, мисол, танаффусҳо дорем, ки вай бисёрш агар якҷоя кунӣ, идора на дигар, ҳамаги дар рӯз 6 соат кор мекунем ва баъд ман 8 соат дигар хоб кунам, агар ҳашт як зиёда аз 8 соати дигар мо вақт дорам. Ана дар уҷа дар 8 соат дигар ман метавонам дар болои орзуи худам кор кунам, навор эҷод кунам, ширкат созам. Мисол, ҳама айтиёму тӯли 6 моҳи охир тангае ба мо наовард, вале мо дӯст медорем, мо мехоҳем кор кунем, мо мехоҳем, ки навор эҷод кунем барои мардума. Ман 100% туро мефаҳмам ва туро ҳамин корро бояд кунӣ. Ва мушкил ин аст, ки ту бисёр майнаи сари ту мегӯяд, ки биё як ябора ба 100 000 доллар дар як сол биёбем, хоб, ва равем ранги саг 12 соат кор кунем, новобаста ки чӣ кор аст, вай сохтмон аст, облой аст, чизе аст, нест, ва аз дунболи вай меравӣ ва дигар синни солот барои маблағ шидан меравад. Нигоҳ кун, ҷомеа туро мегӯяд, ки ту бояд 30 000 сомон ҷамъ оварӣ кунӣ, то ки қалинг супорӣ. Ҷомеа туро мегӯяд, ки ту бояд хона дар пойтахт гирӣ. Ҷомеа туро мегӯяд, ки айни замон ту ҷавон ҳастӣ, бояд кор кунӣ, кор кунӣ, кор кунӣ. Вале ин мушкили калон аст. Ту бояд аз дунболи ҷомеа нашавӣ. Ҳамун маблағе дошта бошӣ, ки модарат зиндагиша бурда тавонад, маблағе дошта бошӣ, ки ту ҳамун технологияе ба ту лозим аст барои ширкат сохтан, ҳамонро харида тавонӣ, маблағе дошта бошӣ, ки нон хӯрда тавонӣ. Тамом, дигар ба ту ягон чизга лозим нест айни замон. Айни замон маблағ муҳим нест айни замон барои тура. Фаҳмидӣ, дӯсти азиз? Медонед, чаро ман розӣ нестам? Хоб. Дуруст, ман кор мекунам, кор карда истодам, ки шутоби падар модарам дуруст фаҳмам. Ҳам то ҳисоб кунем, ман то 33 солагимо баъд метавонам, ки зиндагии мустақили худам якум шурӯъ кунам. Ва дуюмаш ин ки шумо розият, ки се, чор ё панҷ, шаш сол просто так бекор дар як проект кор кунед, бо ихири ҳамун проектам худо медонад, ки Бале, ман тайёрам. Бале, ман тайёрам, ман тайёр ҳастам. Ина ма чӣ фикр мекунӣ, аввалин тиҷорати мо аст? Ма аз Ютуб даст накаштем барои 7 сол. Ма агар ки соли 2017 ба мисли ина ин садои умед буд дар он вақто, ба мисли Фавик буду, ба мисли бачаҳакое, ки то имрӯз аз садҳо ҳазор, 200 000 одам обуначӣ доранд, мара навор доштам, мара вебнома ютубӣ доштам, мара ана ҳамун одамоне, ки мисол падару модар, дӯстон, хештаборон, ҳамсоя, ҳамсинфон, ҳама мара гуфтанд, ки ту девонаӣ, чаро дар Ютуб эҷод мекунӣ? Ман ба гапи вайҳо шуда, орзуи ютубер будан ман даст кашидам. Ҳозир Ютуб ягона роҳе аст барои тиҷорати ту муваффақ шудан. Ҳозир ҳамин бачаҳо, ки 200 000 обуначӣ доранд, маблағҳои зебоеам кор мекунанд, зиндагии хеле хубеам доранд. Мисол, ман мисоли оддӣ овардам, ки мисол бачаҳои хориҷия, ютуберои хориҷиро бинед. Гап дар ин аст, ки ту бояд, ман агар ки Ютуба аз соли 2017 меқапидим то имрӯз, ма ба худам 100% кафолат медодам, ки чӣ корое намекардам то имрӯз. Вале ман ноумед шудам, ман чор вебнома ютубиро нобуд кардам, чунки ба мегуфтанд, ки бо ҳам фикр аст, дар Тоҷикистон чизе намешавад, тоҷикон коре намекунанд, забони тоҷикиро касе эҳтиром намекунад, кори туро касе нигоҳбин намекунад. Бале, меган, меган, вале ман айни замон бо баргаштем ба ҳамин чиз. Чӣ? Ютуби тоҷикӣ холӣ аст. Ютуби тоҷикӣ холӣ аст, 100%. Ютуби тоҷик бошад, аз соҳиби худаш метавонад фаъолият кунад. Бале, имрӯзам, то имрӯзам. Ду намуд контент неки топ да паст, яъне контентҳои мисалан фаҳшу фасод. Бале, ва дашном. Фаҳшу фасод ва вайн, вайну дашном, ҳар як гурӯҳ, дуюм гурӯҳ ба фикрам артистҳо. Бале, ана нигоҳ кун. Бале, холи, дӯсти азиз, холи, нигоҳ кунед, мо насли навем, мо бояд ин корро накунем. Мо бояд бовар дошта бошем, мо бояд умед дошта бошем ва мо бояд тайёр бошем, ки барои 10 соли ояндара ройгон кор кунем, то ки кӯдакони мо ана ҳамин ба мисли ҷопониҳо, ба мисли амрикоиҳо, ба мисли русҳо, ба мисли дигарҳо тавонанд ҳамун ширката дар синни 22 солагӣ миллионер шаванд, дар синни 30 солагӣ. Мо наметавонем ани замон Ба иқтисодиёте ки мо дорем, бо забоне мо дорем, бо ҳамватаноне ки мо дорем, бо фикроне ки ҳамватанони мо доранд. Бале, чаро қурбон накунӣ? Чаро дар гузашта қурбонӣ бисёр карданд? Чаро Садриддин Айнӣ қурбонӣ кард, то ки имрӯз ма ту забони тоҷикӣ суҳбат кунем? Чаро Лоиқ Шералӣ қурбонӣ кард? Чаро бисёре аз Стив Ҷобс касали рак шид, мурд, рафт, худша қурбонӣ кард, то ки Apple бузургтарин шид. Ҳамин Стив Ҷобс бин, бача ранги саг кор кард вай. Дуруст, но фоидашам дид. Дид фоидаш. Бале, нигоҳ. Барои сагаш 50 миллион доллар буд. Албатта, албатта, боз ман мегӯям ки ҳар як одам бояд кор кунад. Хеле то имрӯза биё холид реалӣ бошем. То имрӯза кадом тиҷората имтиҳон кардӣ ки муваффақ нашид? Шароити Стив Ҷобс буд. Масалан, Стив Ҷобс, Илон Маск ва масалан Марк Зукерберг дар вақти баҳори шинондани ҳамин бале, бале, ҷаҳони онлайнӣ буданд. Бале, бале, дар баҳораш буданд. 100%. Ва ин даму рӯз ба ҳамаи фаслаш уже онҳо чизан легендан, гӯем ки бузургтарино ки ҳамун бозорро уже ба даст гирифтанд. Бале, ана имрӯз бозори Тоҷикистон холӣ аст. Дар соҳаи IT бозори Тоҷикистон холӣ аст ва мо бояд баҳор бошем. Ва мо бояд аввалин ана ҳамун аввалин гандумҳоро шинонем. Мо бояд бошем. Ина на Тоҷикистон холӣ аст бозорш. Бозори IT комилан холӣ аст. Ман ростиш дуруст, ман ҳамин фикри шуморо пешвақт доштам, но ҳисоб кунед я бо шумо ҳамин кадом намуд яке app ёки кадом намуд барномае ки мехоҳед, бизнесе ки аз Тоҷикистон мехоҳед, ҳама ҷо талабота дида, баъд шумо метавонед ки ягон чизе ташкил диҳед. Агар талабот набошад, иқтисодот медонед ба фикрам. Бале, бале, ман нигоҳ кун, аммо ту агар ина барои маблағ кунӣ, дӯсти азиз, барои маблағ кунӣ, ту ҳаргиз пеш намеравӣ. Холид, мо ба ту ваъда метиҳем ки ҳар як чизе ки барои маблағ шид, вай ҳаргиз бузург намешавад. Ҳар як чизе ки барои маблағ шид, ҳар як Стив Ҷобсам барои маблағ накард, вай барои орзу кард, чунки дӯст медошт компютерҳоро. Хоб, Ризо Гев то имрӯз навор эҷод мекард, чунки дӯст медорад аз эҷод кардани наворҳо. Ҳар як одаме ки то имрӯз тиҷорат сохтанд, чунки вай дӯст медоранд аз кори кардашон. Мистер Бист, медони, зиёда аз 5 сол Мистер Бист яке аз бузургтарин ютубер аст, комилан маблағ даромад наовард, чунки вай дӯст медошт аз кори кардаш. Вай донишгоҳ нарафт, модараш ямр мегуфт ки ту аз ту фоида намеарад. Вай чӣ кор мекард? Гейминг наворҳо мекард. Ҳозир вай бузургтарин аст ки миллионҳо даромад меорад ҳар моҳу одаморо зиндагишонро иваз мекунад бо тариқи як платформа YouTube, чунки вай барои солҳои сол ройгон кор кард. Ҳамин ҳар як ҳикояое ки муваффақ шуданд, барои солҳои дароз ва ё ройгон кор карданд ва ё барои дӯст доштан кор. Лео Месси, Месси аз Аргентина, яке ози қашшоқтарин давлати Амрикои Лотинӣ буд, дар тӯли соли 2022 экономика замида рафт, inflation шид, дигар дигарҳо. Ҳамун Месси дар соли 1992 95 ҳам ҳамун бача дӯст медошт футбол бозӣ кардана, лаззат мебурд аз дунболи тӯб давидана, ишқу муҳаббатш ба тӯб буд. Вале роҳша ёфт, кор кард, омад ба Испания, ба Барселона, бузургтарин футболбоз шид дар таърихи инсоният. Хоб, чаро? Чунки вай як тӯпа задана дӯст медорад. А ту чира дӯст медорӣ? Ту оё дӯст медорӣ ширкат сохтана? Оё ту дӯст медорӣ видео эҷод кардана? Оё дӯст медорӣ гӯштин гирифтана? Ё ки ҳама ина барои доллару евро мекунӣ? Ё ки ҳама ина рав қимор бозӣ кунӣ, агар не рав конкурс соз ба мисли дигарон барои маблағ бошад, рав дар dark web дуздӣ кунӣ хел бошад барои маблағ бошад, рав намедонам ҳамчун pornstar шав дар шабакаҳои иҷтимоӣ, рав OnlyFans да кор кун, маблағ бисёр кор карда метавонӣ. Дар ҳақиқат ки бача як чиз дигара номус меган, виҷдон меган, меҳр меган, муҳаббат меган, ишқ меган. Чаро ин корҳоро мо бояд фикр накунем? Чаро? Чаро ки мо бояд як умр аз дунболи маблағ, маблағ, маблағ? Э бача, агар маблағ муҳим намебуд, чӣ кор мекардӣ? Дуруст устод, агар ки инсон камбудиҳои худашро дар ҳаёт пур карда, мисалан пеш меравад. Мумкин як одам ҳаёташ камбудиш меҳр бошад, як одами дигар ҳаёташ камбудиш, мисалан хоҳад як одами дигар хайр кунад, дуруст? Ҳозираш ҳами садо гум шид. Бале, шид, бале, бале, бале. Бале, бале, омад, омад, бале. Бахшиш хеле кадом занг зад маро, балки ҳама ҳамин мардуми мо мисалан маҷбур аст ба куҷо биёяд, ба Россия омада, мисалан дар ҳамин ҷо кор кунад, маблағ кор карда. Бале. Барад. Барои мо камбудии мо чи? Иқтисодиёт. Бале. Дуруст. Мо фикр мекунем ки барои хотири иқтисодиёти хуб кардану ҳам чизи касби дӯст дошта ва иқтисодиёти хуб кардан чӣ кор кардан лозим? Дуруст, ширкат шудан мумкин метавон, мисалан ширкати IT ва дига дигар. Дуруст, ин фикрҳоро кардем ва бо мавқеияти вай мисалан Тоҷикистон анда ширкат шудан. Алё. Бале, бале, бале. Алё? Мефаҳмам, мефаҳмам, мефаҳмам. Мо не, дуруст, масалан мебинед ки шумо роҳа мебинед ки агар охир дошта бошад, шумо ҳамон роҳа меравед. Шумо медонед ки охири ҳамон роҳ Холид, ҳамин ақли инсон ҳаст ки медонад ки охирам охири ҳамон роҳ шумо ба фоидае намерасед ки зиндагиатон маҷбуред. Хоб, Холид, нигоҳ кунед, ман як савол дорум, дӯсти азиз, ман як савол дорум. Ман як савол дорум, Холид. Холид азиз, дӯсти меҳрубон, як савол дорум ман. Овозом садо меравад? Дуруст мегӯед. Садо меравад. Хоб, нигоҳ кун, Холидҷон. Биё гирем ки биё баҳона кунем иқтисодиёти мо дар дохили худмон. Дар Русия қонунҳо безеб. Чаро бачакҳое ки дар Амрико ҳастанд, дар Аврупо ҳастанд, тоҷикон ҳамватани ма ту, дар Канадо ҳастанд, чаро вайҳо коре намекунанд барои забона, барои кишвара, барои ҳамватана дар ҷаҳони онлайнӣ? Вайҳо чаро кор намекунанд? Вайҳо мераванд дар онҷо сохтумон кор мекунанд, вайҳо мераванд ҳамун боркашонӣ мекунанд, вайҳо мераванд об булой. Чаро? Ба фикри ту чаро инҳо ин кора намекунанд? Яъне маблағ чӣ қадар ба ту лозим аст? Чӣ қадар бояд кифоя бошад? Ҳало, чаро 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 садо безеб шид, дӯсти меҳрубон? Овозмон наомад, бахшиш, мара кадом беҳад ғам дод, занг зад. Хоб, ман як савол дорум, Холид. Нигоҳ кунед, савол ин аст. Медонед барои чи, устод, гӯш кунед, фаҳмидам, мо дар мо ва ҳамин беҳад фарқият дорад. Масалан, шумо мегӯед, ки мо гуфтам вазъият мувазминтар аст, чем онҳо. Киро дар назар дорӣ? Ки кадом тоҷикони дигар кишварҳои аврупоиро дар назар дорӣ? Бале, ман фаҳмидум, ман фаҳмидум, аммо ман ба ту мисол бисёр мегӯям, ки бачакҳои дар Русия ҳам ҳастанд ва ё муваффақанд. Ман бисёр медонам, дар Яндекс кор мекунанд. Ман бо ман ӯ рӯз мо суҳбат кардем, як бачак аз Русия бо ман суҳбат кард, ҳамчун барномасоз дар Яндекс. Аз Яндекс суҳбат мекунад, гуфт ман кор мекунам. Як каси дигар ҳамчун мутахассиси киберамният дар Тинькофф аст. Дар Русия, тоҷикони мо. Вале мегӯм, чаро шумо ширкат намесозед? Чаро ширкат намесозед барои тоҷикон? Чаро як application намесозед? Ва бача як барномаи оддӣ ба мисли Tinder соз, як барномаи оддӣ ба мисли намедонам шабакаи иҷтимоӣ соз, як бор имтиҳон кун, барои шавқ, дӯст медорам ин кора. Э, мара маблағ намеорад. Э, ман бояд зан гирам, пули қалинга ҷамъ кунам. Э, ман бояд хона дар пойтахт гирам. Агар ҳамаи ма ту хона дар пойтахт гирем, ки насли ояндаро иваз мекунад? Як дақиқа пас надед. Мо фикри мо хеле нест, ки мо рафтем тамоман урус мешавам, масалан, як он барои русҳо ё ки барои англисҳо кор мекунам, не. Мо мебинем, дар инҷо ширкати худморо шурӯъ мекунем, яке ба истиқлолияти молӣ мерасем, баъд дар Тоҷикистонам мекушоем, баъд метавонем Тоҷикистони худморо. Аммо дӯсти азиз, Сеймуро Давлатов, Сеймуро Давлатов ё дигар соҳибкороне ҳастанд, ки натавонистанд аз Тоҷикистон чӣ шаванд, но дар хориҷ. Охи, дӯсти сабаби охи, не, исто, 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 исто. Холид, исто. Барои сохтани маҳсулотҳои рақамӣ барои ҳамватан ба ту кишвар лозим нест, ба ту минтақа муҳим нест. Ту барномаи мобилитро аз тамоми сайёра одам истифода мебарад. Агар ки ошхона созӣ, агар ки тарабхона созӣ, агар ки мактаб дар ягон минтақа бошӣ, албатта дар инҷа ту метавонӣ мисоли ту овара метавонад, ки мисол Саидмурод Давлатов агар ки интихоб кунад сохтан мактаба дар Душанбе ва ё ки мактаба дар Нью-Йорк, албатта ки даромади зиёдтар дар Нью-Йорк мегирад. Ин аён аст. Вале агар Саидмурод Давлатов дар ҳақиқат хоҳад, ки барои барномаҳои мобилӣ сармоягузорӣ кунад, ва вай метавонад аз тамоми сайёраи замин барои кишвари худуш сармоягузорӣ кунад. Барои мисол, ҳозир як кас ба ту 1 миллион сомонӣ сармоягузорӣ кунад, гап занад, ки Холид, 1 миллион ман ба ту гап мезанам, як барнома навис барои иваз кардани соҳаи иқтисодиёт, як зеҳни сунъӣ навис. Метавонад, ту метавонӣ вай аз новобаста аз минтақа анҷом диҳӣ, новобаста аз дар тоҷикони Русия ҳастӣ, тоҷикони Тоҷикистон ҳастӣ, то вақте ки ба интернет, компютер абарқудрат дошта бошӣ ва дастаи мувофиқ, ту вай метавонӣ сохтан. Бале, яъне бачаҳои барномасозон омад дар назар дошт, на ин ки тиҷораткорони, намедонам, савдогарони бозорҳои садавоту дигар дигара. Ман ту ма бачакҳое, ки дар ҳақиқат ки маҳоратҳои рақамӣ қати саркор доранд, ман ба ҳамао саркор дорам, ман ба вайҳо тавсия метиҳам. Дуруст, устод, фаҳмо, не ки масалан Бале, мутаассифона, занг бо Холид мурд ва узри зиёд, бачакҳои чат. Канем биё, ман ба шумо баргардум, канем биё, ман ба чат баргардонам. Аҳсан ба ту, Ризо, ин қадар боҳимматӣ. Сипос, Фарвон Ҷума, дӯсти азизи меҳрубон. Ман ҳаракат мекунам, ки бале, танҳо андешаи худамро гап занам. Регион осе нағз монед, бародарон. Шояд ки вақташ расад, то ягон рӯз барномаи иштирок кунам. Ҳама вақт ту метавонед дар барномаи мо иштирок кунед, дӯсти азиз. Ҳама, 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 ҳама хуш омад. Ман ба ҳама дӯсти азиз ҳастам, ҳама, ба ҳама дӯст. Аҳсан ба ту, Ризо, ки бале, эй наре. Умар Алӣ, дуруд, Умар Алӣ. Лутфан, бачакҳои чат, агар хоҳед ки суҳбат кунанд дар Телеграм, биёед суҳбат кунем. Ман имрӯз бароси вақт ҷудо кардам ва мехоҳам, ки бо шумо суҳбате дошта бошам. Бале, ҳозир ман ба як бор дига пул гузарондум. Ин дӯсти меҳрубони ман интернет гузарондааст. Биё суҳбат кунем. Саид Акбар, эй Саид Акбар. Алло. Лабай, дӯсти меҳрубон, интернет пайваст кардӣ? Бале, устод. Салому алайкум. Шумо чӣ тавр? Ман соз. Шумо чӣ хел? Соз хуб? Алҳамдулиллоҳ, кулли ҳол мо тинҷ наз, саломатимон аст. Хоб, кани дӯсти азиз, дар бораи чӣ суҳбат мекунем? Ман мехоҳам аз шумо чанд савол пурсам ва барои ба нақшаҳои ояндаи худ расидан аз шумо ҳамчун мутахассис гуфта, бале, яъне ки пешниҳодҳо гирам, пешниҳодҳо қабул кунам. Албатта, ягон мушкилӣ нест. Хоб, чӣ намудӣ? Хоҳиш мекунам, телефона камтар росттар қабед, чунки камератон камтар каҷала аст. Бале. Бале, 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 бале. Хоб, хоб, рафтем, рафтем. Аввалин савол, аввалин савол, рафтем. Аввалин саволи ман ҳамин ки, мисол, шумо ҳозир як мутахассис шояд оид ба киберамният ё ин ки мутахассиси оид ба соҳаи барномасозон, аммо барои чӣ боз шуморо чӣ маҷбур кард, ки ба тарафи яъне блогерӣ биёед ё ин ки соҳаи блогериро низ қабул кунед? Чунки ман дӯст медорам, дӯсти азиз, аз сохтани наворҳо. Ин аввалин ишқи ман астай. Ҳатто ман суруд хонданам дӯст медорам. Ман, яъне сурудҳое ки барои худам астай. Ман мехоҳам гитараро омӯзам, ман мехоҳам футболбоз бошам, ман мехоҳам навор эҷод кунам ва ҳар як, яъне ба як ҳамин мегӯям ку, ба як одам 40 ҳунар кам аст ва ман мехоҳам ҳама ҳунарҳоро як бор имтиҳон кунам. Ва ин, ва ин як, якуме ки ман дӯст медорам ина. Дуюме ки ман мехоҳам, ки ҳамин ширкате ки ман месозам дар соҳаи IT, ина ба тариқи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ, хусусан ба YouTube, ба мардум таблиғ кунам, яъне таблиғот бошад, таблиғоте ки ройгон аз ширкати худум, аз маҳорати худум, аз наворҳои худум. Яъне ин бозори корвон аст дар интернет. Ва ман як одаме ки маҳорат дорум, Худо ба ман суханвариро додааст, Худо ба ман тарзи эҷодкориро додааст, ба ман маҳоратҳои рақамиро додааст ва ман мехоҳам, ки дар ҷаҳони онлайнӣ баром ва суҳбат кунем бо мардум, қимат диҳем ба онҳо ва дар оянда тиҷорати худро дар ҳамин соҳа нисозам. Барои мисол, ман мехоҳам, ки ютуба ба монетизатсия пайваст кунам. Ман мехоҳам, ки дар оянда таблиғот кунем дар вебнома ютубим. Ман мехоҳам, ки IT-омӯза дар ҷа ба мардум нишон диҳам. Ман мехоҳам, ки ман ҳикояи худро дар ҳамин ҷа ҳуҷҷатгузорӣ кунам. Ҳамин аст сабаб. Ин дуюм сабаб буд боз. Беҳтарин, беҳтар. Ин орзуи худи шумо аст. Бале, бале. Ин орзуи шахсии худи шумост. Ва як шахсе ки мисол дар тӯли 5-6 моҳ Python разработчик ё ин ки Python полни омӯхтае аст ва ҳоло метавонад, ки дар як ширкате, мисол, ӯ ягон таҷрибаи корӣ то ҳол нагирифтааст, кор ва фаъолият намояд ё ин ки барои кор кардан резюмеи худро ба бозори ҷаҳонӣ пешниҳод кунад, агар ки сертификате ки дар тӯли 5 моҳ ё 6 моҳ гирифтааст, ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад? Аввалин ки вобаста аст. Агар ки нигоҳ кунед, агар шумо мутахассиси киберамният бошед, ман сертификатҳое ки ҳаста, ба мисли CompTIA A Plus, Security Plus ва Network Plus, агар ки инҳоро дошта бошӣ, ҳамун кишварҳое ки ҳастанд, барои мисол дар Тоҷикистон, дар мақомоти Тоҷикистон ту метавонӣ ҳамчун мутахассиси киберамният барои ҳуҷумҳои киберӣ аз берун кор дагиранд тура. Ту метавонӣ, ки дар Амрико, дар давлати Амрико ҳамчун мутахассиси киберамният дар унҷо ҳам кор дагирӣ. Яъне ҳамун барое ки стандарти байналмилал доранд ҳамин сертификатҳои A Plus, Network Plus, Security Plus ва аллакай тилло ҳастанд. Да оё нишон медиҳӣ, кордиҳанда мегӯяд, ки бале, хуш омадӣ, биё, ба ту дигар лозим нест таҷрибаи кориам, чунки вай ту ҳам сертификатҳои байналмилалро дорӣ. Аммо барои ширкатҳое ки, мисол, ширкатҳое ки шахсӣ ҳастанд, барои мисол IT омӯз, мо парвое надорем, ки ту сертификат дорӣ, ту чӣ дорӣ, надорӣ. Ба мо танҳо ҳамун эҷодкорӣ ту муҳим аст. Оё ту ягон кор карда метавонӣ? Ба ҳамун донише ки ту дорӣ, чӣ кор карда метавонӣ? Барои мисол, дӯсти азизи ман Саид Акбар чӣ кор карда метавонад бо ҳамун дониши пайтони худ? Чӣ мушкилии мора дар соҳаи IT, мисол дар IT омӯз, чӣ мушкил карда метавонад? Барои мисол, ин аст ба мо муҳим. Мо парвое надорем, ки ту донишгоҳи миллиро хатм кардӣ, Стенфорда хатм кардӣ ё ки Ҳарварда. Ту чӣ кор карда метавонӣ ба дониши худ? Оё метавонӣ ягон барнома навистан? Оё метавонӣ мушкили моро ҳал кардан? Оё бо муштарии мо хуб суҳбат кардан метавонӣ? Оё ба ширкати мо маблағ даромад овардан метавонӣ? Агар ки ту тавонӣ, ки ширкати моро ёрӣ расонӣ, 1 миллион даромад биёра, албатта ки мо 100 ҳазорша ба ту метиҳем, албатта ки мо баъд аз андоз 250 ҳазорша ба ту метиҳем, чунки ту ба мо кӯмак кардӣ 1 миллион даромад биёрем. Яъне инҷа вобаста аз он ки ту дар ҳақиқат ки метавонӣ ягон қимате овардан ба мардум. Чаро ки яхе одамо маошон 1 миллион аст? Чунки ва ё ширката ёрӣ мерасонанд, то ки ва ширкат 2 миллион даромад биёрад, барои ҳамин 1 миллион мегиранд. Беҳтарин, бале, ҳақиқат ҳамин, ҳақиқати ҳол ҳамин, ҳақиқати ҳол ҳамин аст, бале. Бале, ва ҳангоме ки мисол мо метавонем Python омӯзем ва дар рафти Python ё ин ки ё ягон забони дигар барои хотири ҷои кор даромадан, мисол ҳозир метавонад ки як одаме ки ду се забонро метавонад, ҳамон низ ҳозир дар ҷустуҷӯи кор бошад. Оне ки ман як забонро медонам, ман ба ӯ баробар шуда наметавонам. Бале, бале. Ӯ пештар метавонад ба ҷои кор таъмин гардад. Дар ин масъала чӣ кор кардан лозим? Хоб, нигоҳ кунед, меҳрубон, ин ман тавсия наметиҳам умуман яке абора ба зеҳни сунъӣ раведу, яке абора ба таҳиягари мобиливу веб-барномасозиву, намедонам, технологияи нав ба мисли Next.js-у, Node.js-у, яъне технологияи абарқудрат ман тавсия наметиҳам, чунки дар ин ҷа рақобат зиёд аст ва ҳамчун навоғоз ё ки навоғозкун ҳатто душвор мешавад ин гуна ҷои кора гирифтан, чунки аллакай одамое ки донишгоҳи бақуввата тамом кардану таҷрибаи корӣ зиёд доранд, аллакай туро ғолиб меояд. Тавсия меояд ки аввал оғоз кун, ҳамчун рав, ҳамчун оператор кор кун дар як ширкат, ҳамчун IT support рав, донишҳои аввали компютер, ҳамчун Windows истифода бурда метавонӣ, хоб, Linux истифода бурда метавонӣ, macOS истифода бурда метавонӣ, ягон барномаро насб карда метавонӣ, драйвери ягон принтерро насб карда метавонӣ, хоб, ягон мушкилӣ омад, вобаста ягон рамза иваз карда, почтаи электронӣ равон карда метавонӣ, намедонам, браузер истифода бурда метавонӣ, навор эҷод карда метавонӣ, навор таҳрир карда метавонӣ. Инҳо ҳамин маҳоратҳои аввале ҳастанд, ки ҳамин соҳаи IT да ҳама ширкатҳо рав, хуш омадӣ мегӯянд. Аз ҳамин оғоз кардан дар кор. Ҳамин дониши қаҳва нӯшида метавонӣ, ҳамин ҳамун компютери бибикалонатро соз карда метавонӣ. Агар ки соз карда тавонӣ, рав, аз ҳамун оғоз кун. Рав, як касат мисол дар як ҷо ист, зангои телефониро қабул кун барои як ширкат. Барои мисол, мо дар IT омӯз ҳозир мо пайваст кардем як чат ва агар ки муштариҳо ягон мушкил дошта бошанд, менависанд, ки мо наметавонем системаи шуморо истифода бурдан. Ва ту агар IT омӯз умуман системаро омӯхта бошӣ, ту ба ӯ истифодабаранда ёрӣ мерасонӣ. Ҳамун аллакай тура як мутахассиси ҳамун, гирем, ҷавобгӯ бо муштариён месозад. Аз ин оғоз кардан дар кор, дӯсти азиз. Яке абора ту ба зеҳни сунъиву, ба роёниши абриву, ба таҳиягари мобиливу, ба амнияти компютерӣ нарав, чунки ба ӯ ҷо рафтан рақобат хело зиёд аст. Ҳозир ҳамин бо Холид суҳбат кардем ва вай гуфт, ки мисол аризоро равон мекунем ва бисёре аз ширкатҳои абарқудрат моро рад мекунанд, чунки боз мегӯм, ки ту бояд донӣ, ки бо кӣ равон мекунӣ. Ина аз нав сар кана кун, бале. Бале, барои мисол, ҳозир дар Тоҷикистони худамон курсҳои бо забони тоҷикӣ Soft Club аст, Илмхона аст ва боз метавонад Яндекс бошад, вай бо забони русӣ аст. Ҳангоме ки ин намуд мисол курсҳоро хатм кардем, метавонад ки мисол ба кишварҳои хориҷӣ аллакай ҷои кор, яъне ки таъмин гардем? Дӯсти меҳрубон, ҳамчун як мутахассиси профессионал шуда тавонем бо ин гуна курсҳо ё ки бо ин гуна марказҳои омӯзишӣ? Нигоҳ кунед, марказҳои омӯзишӣ, марказҳои омӯзишӣ зебоанд, онлайнӣ зебо аст, худомӯзӣ зебо аст, донишгоҳ зебо аст, вале ба ту ягон кас, на модарат, на падарат, на ҳамун илмхонае ки гап мезанӣ, на Стенфорд, на Ҳарвард, на донишгоҳи миллӣ, касе кафолат наметиҳад, ки ту ҷои кор мегирӣ. Касе кафолат наметиҳад. Ҳозир IT омӯзе ки мо месозем, мо мехоҳем курс созем, агар ки созем, мардум омӯзанд, мо кафолат ба онҳо наметиҳем, ки ту мерави, ҷои кор мегирӣ. Кафолат нест. Касе ба ту рӯйрост намегӯяд, ки ту меравӣ. Мо танҳо ба ту роҳ нишон метиҳем. Мо мегӯем, ки дӯсти азиз, ин ҳамин аст роҳ, ин ҳамин аст харита, ту ҳам омӯзӣ. Ҷои кор гирифтан, нагирифтан, ин вобаста аз кордиҳанда аст. Одамо кор медиҳанд ба ту ва ё бояд интихоб кунанд, ки оё ту ба лоиҳаи ва ё арзанда аст ё ки не, оё маблағе ки туро масраф мекунанд, маош метиҳанд, арзанда аст ё ки не. Яъне мо наметавонем кордиҳандаро рост гап занем, ки ту ҳамин одам аз IT омӯз хатм кард, ту вай ба ҷои кор гир. Албатта ки мо наметавонем. Вай мегӯяд: ту ки омада фармон метиҳӣ? Касе туро гуфт, ки ҳей, баъди курси мара тамом кардан ту метавонӣ ҷои кор гирифтан, ин дурӯғ аст, ин афсона аст, ин фантастика аст, ин дурӯғ аст, ки вай барои маблағ кор мекунад, ки то туро ҷалб кунанд. Ин як таблиғот аст. Касе ба ту 100% кафолат намедиҳад, ки ту ҷои кор гирифтан метавонӣ. Ин аз ту вобаста аст. Бале, ва ман ҳозир нақшаҳои худро дорам, иншолло, барои омӯхтан, яъне ки чун як барномасоз Python шудан, забони барномасозии Pythonро омӯхтан. Ва ман то ҳол ягон намуд курс, мисол, аз ягон маркази омӯзишӣ нахаридам ва метавонам, ки бо тариқи видеоҳои дар Ютуб гузоштаи дигар блогерон ё ин ки дигар барномасозон ё аз курсҳои ройгоне, ки дар Udemy ҳастанд, забони инглисия медонед? Ҳамчун як барномасоз шавам. Not bad, normal. Oh, that's great. That's great. That's amazing if you speak English, bro. نگاه کنید، اگر که yeah، اگر انگلیسی دانی، فهمی که چی گپ میزنه همون instructor ها، معلمان، بله، тавсия метавонем ки рав ба Русия. Ози ҳам англисия донӣ. Сипос ба бачаҳои Стэнфорд, сипос ба бачаҳои Ҳарвард, сипос ба англисҳо, инглис забонҳо, сипос ба бачаҳои ҳиндустонӣ. Онҳо ба мо ҳама имкониятҳоро фароҳам оварданд, то ки омӯзем. Ман ҳамин Ризо гӯеб, ман донишгоҳ, бале, ман донишгоҳ ҳамчун веб саҳифасоз тамом кардам. Ҳамин донишгоҳе ки ҳозир ман дипломи расмӣ дорам аз донишгоҳ, вале ман ҳозир ҳамчун мутахассиси киберамният кор мекунам дар яке аз ширкатҳо ва дар IT омӯз бошад, логосозиро худум ёд гирифтум. Хоб, бо WordPress кор кардана худум ёд гирифтум, бо ҳамдастаон кор кардана худум ёд гирифтум, яъне бо ҳамаи ҳамун CSS кодҳое ки худум бояд нависум, CSS барои якчанд қисми сомонаро дигар кардан худум ёд гирифтум, якчанд плагинҳоро пайваст кардан худум ёд гирифтум, дар бораи андоз ёд гирифтум, дар бораи ҳуқуқҳои амнияти сомона ёд гирифтум. Ҳамаи ҳамина мара донишгоҳ наомӯзон. Ҳамаи ҳамина ман ройгон аз ҷаҳони онлайнӣ, аз GitHub, аз Stack Overflow, аз YouTube, аз Google, аз сипос ба ҳамаи ҳамон барномасозоне ки тайёран ройгон ба ту менависанд. Ҳозир дар Тоҷикистон зиёда аз, намедонам, яксаду чандта википедиянавис аст. Сипос ба онҳо, ки шабу рӯз меҳнат мекунанд ва ройгон барои Википедияи тоҷикӣ меҳнат мекунанд. Ҳозир Холид ба ман гуфт, ки бода маблағ, чаро ки мисол ҳама кора бояд барои маблағ, мисол маблағ муҳим аст ва сар сар рост аст, вале ҳамин бачаҳое ки дар Википедия кор мекунанд, ку барои вайҳо маблағ муҳим нест, барои вайҳо ҳамо дониши зиёдтар илова кардан. На бача, ҳамин open source ҳо ёки кушода асосҳо, ба мисли WordPress, ба мисли Python, ба мисли PHP, ин забонҳои барномасозӣ ҳастанд, ки як ҷопонӣ гирифт, ҳамина ройгон кард барои тура. Мисол, ягон маблағ пардохт намекунӣ, то ки вай истифода барӣ. Дар ва мақсад ҳамин аст, ки ҳама чиз аллакай ба ту бо забони инглисӣ комилан ройгон ҳаст, вале мутаассифона бо забони тоҷикӣ нест. Ана бо забони тоҷикӣ ин масъулияти ҳар як ҷавони тоҷик аст, ки ба соҳаи IT меояд. Ин масъулияти ман аст, ин масъулияти Саидакбар аст, ин масъулияти Умар аст, ин масъулияти Ҷума аст, масъулияти Абдулла аст, то ки мо созем як навори нав, мақолаи нав, китоби нав, намедонам, як маводи нав вобаста ба IT ва пешниҳод кунем ба ҷаҳони онлайнӣ ва ба насли ояндамон, то ки ваё омӯзанд, то ки ваё як роҳе нишон диҳем. Агар ки мо ту англисиро донем ва мо ҷои кор гирем, нон ёбем ва пас он ба забони тоҷикӣ ягон чи нанависем, танҳо бо ба забони инглисӣ нависем ягон чи, бо барои ким, кадом одама, бо барои ҳамун абарқудратора, бо барои то 500 ширкатҳои бузурга, бо ғуломи ҳамҳо шавем, барои тоҷикону тоҷикиву тоҷикона накунем, агар бо ҳамин насли мо ҳам бо ҳамун забон, бале, бо ҳамун забон, бале, бо ҳамун забондонош мераванд, инглисӣ меомӯзанд, ҷои кор мегиранд, зиндагӣ хуб месозанд. Ав бачакҳое ки забони инглисиро намедонанд, барои ваё маълумоте нест ва як умр мекарданд, боз ҳамун корҳои сеюма рафтанд. Барои ҳамин масъулияти ҳар яки мост, то ки мо бо забони тоҷикӣ, тоҷикона, як забон, русӣ не, инглисӣ не, як забон тоҷикӣ, барои тоҷикони тамоми сайёра ё ки барои ҳама одамоне ки ин забонро медонанду мефаҳманд, мавод эҷод кунем. Ҳамин забон қатъӣ ҳамин мушкили зиёда аз 65 миллион тоҷикони сайёра ҳал кунӣ, агар ку миллионҳо даромад меёрӣ, агар ҳам мушкили мардум ҳал кунӣ. Вале савол ин аст, ки оё ҳал карда метавонӣ ё ки не? Аз худи шахс вобаста аст. Бале. Шумо барои ин кибер шудан, яъне ҳозир чанд забони барномасозӣ қати шумо аллакай кор карда метавонед ва раванди кори шумо, яъне бештар бо кадомаш мегузарад? Раванди кори ма, баросӣ, ма бояд ки скрипт нависам, вале ма скрипт наменависам. Яъне скрипта бо забони барномасозӣ Golang ё ки Python қати менависам, вале манам дар Python афсона нависам. Фикр накунед, ма афсонавиам дар Python. Не, ма метавонам фаҳмидам, ма метавонам ки фарқияти ҳозир касе аз ту интизор нест, ки ту чиро медонӣ, ту чӣ кор карда метавонӣ бо чизеро ки медонӣ. Ин аст асос муҳим. Мисол, мара ҳозир гап зан, ки Ризо, Ризо, ҳамин мушкилиро ҳал кун, ман ҳал мекунам. Як рӯз не, 2 рӯз не, ман роҳи ҳалла вая меёбам. Агар надонам, меравам, мекобам, меёбам, ҷавоби туро меёбам, ҳал мекунам ман мушкилиро. Айни замон Chat GPT, сипос ба ваё, ба зеҳни сунъӣ, айни замон ба Google, Stack Overflow, ман кофткоб кардам, мушкил ҳал мекунам. Вале корҳои рӯз барои мо даста қати кор мекунем. Дастаи мо аз ҳама кишварҳои сайёра ҳастай, фосилавӣ кор мекунем. Мо бо ҳамдигар ёрӣ мерасонем, вале мо амнияти ҳамун рамзҳо, корбарии ширкате ки ман номша намегирам, лоиҳае ки ман номша намегирам, чунки дар шартномаи ман бояд навишта ки ман номшонро нагирам, мо авара нигоҳбин мекунем. Мисол, CEO, одами мудирои бузург бузурги вайора, ки касе вайро ҳуҷум накунад, маълумотҳои вайора нагирад. Хоб, мо мебинем, ки оки рамзи вай бақувват ҳаст ё ки нест. Мо мебинем, ки вай Two step verification ё ки ҳамун амнияти дутарафаро фаъол кардааст ё ин ки нест. Мо мебинем, ки вай, намедонам, чӣ хел аст почта электронии вай, ки ягон phishing email вай равон кард, ё ки мо умуман дар бораи вай маълумотҳо вай ҳамчун дар ҷаҳони онлайнӣ ҳимоя мекунем, ҳамчун мутахассиси киберамният ва умуман ширката. Ва бале, ҳамин аст кори мо рӯз то рӯз. Мисол, бо ticketing system ҳо дорад, ки мо бо оё кор мекунем ва ҳуҷҷатгузорӣ мекунем, менависем, суҳбат мекунем, зангҳои телефонӣ мекунем ва бо компютери вайҳо фосилавӣ пайваст мешавем, remote session. Ва бале, ҳамин аст кори мо рӯз то рӯз. Вале мо код наменависем, чунки аллакай скриптҳо тайёра нависта шудааст аз дигар дастае, ки мо дорем, ки вара мегӯянд дастае, ки онҳо худшон ҳамун донишҳо, донишномаҳоро менависанд. Ҳар як ширкат дорад ин хел. Агар ширкат созӣ, аввал донишномаро месозӣ ва донишномаро аллакай мутахассисон навиштаанд ва ту ҳамун донишномаро истифода бурдан, ту танҳо мушкиле ҳал мекунӣ да аз ҳамун донишномаҳоро истифода бурдан. Ва ҳозир як дақиқа, дӯсти меҳрубон Саид Акбар бача навиштааст, Умар Али, ки акай Ризо, бе забони англисӣ ягон самти айтиро омӯхтан мешавад? Албатта мешавад. Бо забони русӣ ту метавонӣ омӯхтан ва бо забони чинӣ метавонӣ омӯхтан, бо забони англисӣ метавонӣ омӯхтан. Ман забони англисӣ нест. Google Translate. Google Translate қад истифода барихе бошад. Ва то ҳол барои шумо то ҳол ягон мавқеияте ки пеш омадааст, ки мисол дар ҷое ки шумо кор мекунед ё ин ки дар мавқеиятҳое ки шумо будед, ба шумо ҳакерро ҳамла карданд ё ин ки ҳамлаи ҳакерро бартараф кардаед? Ҳамлаи ҳакерро не, хатогии ҳамдастҳоро, бале. Чунки бале, чунки ба мо як паёме равон карда буданд, ки дар яке аз мағозаҳо рамзҳо иваз шудааст ва ҳамун мудири мағоза ба мо паём равон кардааст, ки рамзҳоро иваз кунед барои ҳамун системе, ки вайҳо доранд, мисол, маблағ мегиранд. Ва ин бачае, ки бо ман ҳамкорӣ мекунад, вай нафаҳмидааст, ки аз кадом мағозара, ва мағозаро нодуруст фаҳмида, чунки ҳар як мағоза рақами худша дорад. Ва пас он аллакай ҳама паника дағалтиданд ва ё ба мо занг заданд ва гуфтанд, ки касе моро ҳуҷум кардааст, ҳак кардааст, системаро ҳак кардааст ва ҳама рамзҳо иваз ҳастанд ва дар инҷа зиёда аз 1 миллион евро ҳаст ва мо бояд коре кунем. Ва дар он вақт ба ростӣ ту бояд ки аввал ҳамин mentally, фикронит бақувват бошад ва дарҳол ба ҳиссиёт дода нашавӣ ва дарҳол зирак бошӣ, ки ту бояд фикр кунӣ, ки чӣ гуна шид. Аввал ту бояд бо ҳамун одам хушрӯ суҳбат кунӣ. Мегӯӣ, ки рӯз бахайр, чӣ сабаб шуд? Мисол, ман гуфтам, ки чӣ гап шуд, ки ҳамин кор шуд? Оё касе ба мо паём равон кард почтаи электронӣ? Ман рафтам, аллакай почтаи электронии онҳоро дидам ва ман дидам, ки ки аст, мисол, менеҷере, ки мудире, ки дар ҳамун мағоза кор мекунад. Ва пас он ман дидам, ки бале, ин мудир ба мо тақрибан 5 соат пеш паём равон карда буд. Ва дар мо ки паём равон карда, дар система аллакай ҳамун ticketing система месозад якта тикет ба вай. Ва пас он ман рафтам, дидам, ки як ҳамкори ман рамзҳоро ба дигар мағозаро иваз кардаасту равон кардааст ба дигар мағоза, аммо ба дигар почта, аммо ин мағозара комилан рамзҳош дигар шуданд. Инҳо дар паника ҳастанд, ки касе, ягон коргари мағоза наметавонад ворид шудан ба система ва муштариҳо бисёранд дар берун ва бояд ки онҳо маблағ қабул кунанд. Ва акнун дар он ҷо ма дидум, ки аввалин коре кардам, ки дидум, ки хатогӣ оё аз мо ҳаст ё ки не. Ту бояд аввал аз ҳамун гиребони худатро бӯй кунӣ да, баъд айби дигаронро биҷӯӣ. Аҷаб, ки дар дохили мо мушкилӣ будааст. Ва ман ҳамкори худро даъват кардам. Дар мисол, мо Microsoft Teams истифода мебарем, Slack, дигарҳо. Ҳамдастамон даъват кардам ва илова кардум, пас он мудирра илова кардум, мудири лоиҳара. Ва пас он ба ма худам гуфтам, ки ҳамин гуна мушкилӣ шудааст ва ба кӣ паём равон кардӣ рамзҳои нава? Вай гуфт, ки ман рамзҳои нава ба ин. Ва пас он рафтем, дар ҳамун mailbox мон дидем, ки вай ба дигари мағоза равон кардааст, ба ҷои он ки ба ин мудир равон кунад. Ва бале, ман аввал ба онҳо, аввал онҳо узр пурсидам, ки ин хатогии мо буд, касе моро ҳуҷум накардааст, хушбахтона. Ва бале, яъне мо хатогии мо аст, узри зиёд. Айни замон мо асари нав рамзҳои нав мекунем, ба шумо равон мекунем дар як 10 дақиқаи оянда. Ва бо ҳамдастҳо якҷо шудан рамзҳоро иваз кардем, бехатарии онҳоро, амнияти дутарафаро фаъол кардем ва ба онро равон кардем ва бо онҳо тавсия додем, ки рамзҳои абарқудраттар, бақувваттар гузоранд ва ба ҳамин тамом. Вале дар асл дар аввал ман фикр кардам, ки тамом, малакаи ин мағозаро ғорат кардам ва камтарак тарсам доштам, чунки ман аллакай дар ҳамон shift будам ва метавонист, ки мисол, барои ки мисол агар 25 000 евро дар як сол пардохт кунанд, вай ширкат дар як, вай мағоза мумкин дар як сол зиёда аз, намедонам, 10 миллион даромад биёрад ва дар ҳамун як рӯз мумкин садҳо даромад биёрад, ки ин метавонист, ки мушкили калон биёрад. Вале ҳуҷумҳои киберӣ агар гап занем, мо ба ростии ширкатҳои бузург бузург дастҳои хеле калон доранд, аз ҳар ҳама давлатҳо. Аз аввал оғоз мекунанд аз бақувват кардани ҳамун серверҳои худ, серверҳои бақувват. Пас он якчанд қабатҳо мегузоранд дар уҷа барои ҳуҷумҳо, барои DDoS attacks. Ва бале, яъне аллакай боз мегӯм, ки якчанд проксиҳо доранд, то ки аввал прокси бояд бинад, ки робот нест, бот нест. Вақте ки, мисол, ҳуҷумҳои ботӣ карда мешавад, чӣ хеле ки Азия Плюса, ба фикри, соли вақте ки ҳуҷуми қирғизҳо буд ба кишвари мо ва онҳо ҳуҷумҳо карда буданд ба расонаҳои мо ва сомона якчанд муддат кор накард, чунки ба якчанд ҳамин гуна реквестҳо равон карданд ва дигар сомона корш дар замин зад, яъне сервер ғалтид, гирем, барои якчанд муддат. Ва бале, чунки, яъне, ҳуҷумҳои мутахассисон ҳуҷум аллакай ҳамун ҳимояи хуб нагузошта буданд дар уҷа. Ва баросии киберамният зебост, киберамният хеле шавқовар аст. Киберамният ба мисли полис будан аст дар ҷаҳони онлайнӣ ва туро ҳаракат мекунад, яъне туро маҷбур мекунад, ки якчанд илмҳои нав омӯзӣ, туро маҷбур мекунад, ки, яъне, ҳар рӯз аз дунболи омӯзиш бошӣ, ҳуҷумҳои нав, барои мисол, malware ҳастай, фишинг ҳастай, social engineering. Бале, ҳамро аз дунболи гуфтугӯ бошӣ, бале. Мо метавонем, ки бе донистани Linux, яъне ки бо Windows, мо ҳамчун киберамният кор фаъолият намоем? Бале, ту танҳо барои ҳамун системаи киберамният меравӣ. Вобаста, бо мегӯм, вобаста аз ширкати ту аст, вобаста аз вазифаи ту аст, вобаста аз кори ту аст. Бале, нигоҳ кун, яхе бисёре аз ҳамин серверҳо, агар ки дар server side и, мисол, Акамай да кор кунӣ, мисол, Акамай як ширкате аст, ки фақат ҳамин сервер хизматрасониҳо дорад ва яке ширкатҳои бузурги Cloudflare ва ин ширкатҳо, ба ту ба ҳамин гуна мутахассисон лозим аст, ки умуман дар сервер ҳастанд. Ва бисёре аз серверҳо дар Linux run мешаванд, дар ҳамин Linux операционная система, чунки Linux open source аст, кушода асос аст ва баростӣ дар он ҷа ту чӣ коре хоҳӣ мекунӣ ва метавонӣ, ки абарқудраттарин ҳимояра созӣ дар он ҷа. Вале Windows бисёре баъд идора мекунад Microsoft ва ту бояд вобаста мешавӣ ба Microsoft ва барои ҳамин бисёр аз серверҳо дар Microsoft run намешаванд, умуман дар Windows надоранд. Гирем, ҳастанд серверҳо, вале бисёриҳо не. Мисол, AWS, Azure, инҳо бисёртар дар операционная системаи Linux ҳастанд. Вале ту метавонӣ, ки мутахассиси киберамният бошӣ барои мисол як мактаб, як беморхона. Мисол, дар беморхона ту метавонӣ, ки админ администратор шавӣ, админ администратор шавӣ ё ин ки умуман админе, ки идора мекунад ҳамаи ҳамун компютерҳоро, ва ту дар ҷо бояд ҳимояи ҳамун компютерҳоро бинӣ. Як қисми ту бояд идора кунӣ, ки духтурҳо сомонаҳои бад нараванд. Барои мисол, духтур бояд вақти чӣ хел мегзаронад дар компютери корӣ, духтур, намедонам, бо чӣ корбор машғул аст. Шояд ки духтур ягон барномаи malware а скачать ё ки борбардорӣ кунад аз интернет, ки вай барнома скрипт дошта бошад. Вақте вай ҳамура насб кард, тариқи автоматӣ ба ҳамаи система паҳн мешавад ва метавонад, ки системаро дарҳол аз кор монад ва ӯ ҳакерҳо метавонанд, ки якчанд маълумотҳоро гиранд аз ӯ беморхона ва ӯ беморхонаро пагоҳ маълумотҳои шахсии беморонро ба dark web баранд, фурӯшанд. Маълумотҳои шахсии беморон дар оҷа ном, насаб, рамз, рақами телефони мобилӣ, онҳоро гирифта, мисол, яхе беморон ҳатто шаҳодатномашон дар оҷа ҳастай ва онҳоро мегиранд, бар муқобили онҳо истифода мебаранд. Мисол, рамзҳои, агар ками шаҳодатнома, паспортро ман агар донам, меравам дар бонк, ман худам вонамуд мекунам, ки ман дӯсти азизим аст, Саид Акбар ҳастум ва ман аллакай паспортро дорам, рақами шиносномаитро дорам, рақами телефони мобилтро дорам. Яъне ҳимояи додаҳо, гирем, да, дар беморхона. Бале. Ва охирон суоли ман ҳамин, ки оё ман метавонам, ки мисол, ягон барнома ё ягон система созам, ки барои ягон давлат пешниҳод мекунам ё ин ки барои ягон мақомотҳо пешниҳод мекунам, ки ҳаминро агар дар давлатӣ қабул кунанд барои худ, дигар намегузоранд, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар намуд блогерҳо ё ин ки ҳар намуд блогерон фаъолият кунанд, мисол, дар Ютуб, дар Инстаграм ва дар Фейсбук, ҳангоме ки онҳо саҳифаи худро кушоданд ё ҳангоме ки онҳо ба фаъолият оғоз намуданд, ин аз тарафи мо ё ин ки аз тарафи чанд тои дигар, яъне ки ба монанди ҳакерҳо, аз он ҷо бардошта мешавад, яъне ки ҳамчун тариқи қонунӣ, на балки ғайриқонунӣ? Нигоҳ кун, ин мешавад, вале ту дар инҷа қонуни ҳамчун ҳакери сафед. Бале, ҳакери кабуд ва ҳакери сурх мегӯянд дар дастаи red team ва blue team мо мегӯем. Бале, ҳакери сафед ҳам ту гуфта метавонӣ, ёки сафед ё сиёҳ. Бале, не, наметавонӣ. Бале, пештара сиёҳ, сафед. Бале, нигоҳ кун, Сумеро, дар инҷа Ту аллакай қонуни ҳуқуқи инсон, яке ҳуқуқҳои байналмилалия ту вайрон мекунӣ. Дар инҷа озодии инсон аз байн мебарӣ. Ҳар як кас ҳуқуқ дорад, ки дар шабакаи иҷтимоӣ бошаду чӣ намуди наворҳои хоҳад анҷом тиҳад, метавонад. Вале агар ки давлат ина дастгирӣ кунад, бале, чаро не? Агар давлат қонун созад, мақомотҳо тавонанд, ки туро дастгирӣ кунанд, гап зананд, ки бале, ҳамин системаи туро мо дастгирӣ мекунем, одамони бадро бояд аз ҷони онлайнӣ нобуд кунем. Албатта ки ту ин корро карда метавонӣ, албатта ту пешниҳод карда метавонӣ. Ту метавонӣ аз омӯзӣ аз системаи Чин, ту ино метавонӣ омӯзӣ аз умуман аз системаи, мисол, Ҳиндустон Тиктока маҳкам кард ёки, бале, ин корро карда метавонӣ. Вале ту бояд даста дошта бошӣ, худат танҳо не, як даста, як идея месозӣ, як бор меомӯзӣ, ки чӣ гуна ин корро кардан лозим. Ҳама кор карда мешавад, чаро не? Ҳама кор карда мешавад. Мисол, агар ками Тоҷикистон ба ту имконият диҳад, ҳамин вазорати алоқа метавонад, ки ҳама чиза маҳкам кунад, одам мутахассисон ба қувват дошта бошад, метавонанд, ки умуман маълумотро намонанд, ки берун равад ё ки дохил ояду одамони бадро дар ҷаҳони онлайнӣ аз байн баранд. Ё метавонанд, қонун созад метавонанд. Вале боз мегӯям, ки инҷа қонунҳо лозим астай, ҳуқуқи инсон лозим астай. Яъне умуман бояд, ки бисёр чизро ба байнобат гирифтан дар кор ва баъдан умуман, яъне давлату мақомоту мутахассисон бояд ба як хулоса биёяну баъд ҳамина интихоб кунанд. Вале боз мегӯям, ки якчанд аз якчанд тарафҳоро бояд ту бинӣ, аз ҳар тараф, ки чӣ хел ин барномаи ту ба оё фоидааш бисёртар аст ё ки зарараш. Бале, акун метавонем, ки мисол як ҳакер ё ин ки дастаҷамъ як ҳакер метавонад, ки мисол як веб саҳифаи Ютубро ё ин ки Фейсбукро худаш шахсан маҳкам кунад, не ки бетариқи не, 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 дӯсти меҳрубон, медонӣ, Фейсбук чӣ қадар нарх дорад? Марк Закерберг 96 миллиард состояниш, ба гуфти русо. Ту вай медонӣ, ҳар як ҳакерое ки дорад, ки ва ё садҳо ҳазор доллар амрикоӣ мегиранд, рӯз то бега вай тайёранд барои тура аз байн бурдан, барои ҳамин тура аз байн бурдан. Саид Аҳмад, аку аку ма туро пас намезам, дӯсти меҳрубон. Вале Мета, Фейсбук, ҳамин ҳакерҳои аллакай сафед ва аллакай доранд ва ё бар муқобили ту ҳамвақт тайёранд рақобат кардан. Ин гуна ширкатҳоро баросӣ не, чунки аку Роналду ба ӯро бовар кардаасту дар оҷа аккаунт дорад. Чаро Роналдуро як касе наметавонад кардан бо айфини Фейсбук аку? Вале давлат умуман метавонад, ки системаи вайора дар минтақаи худуш нагузорад, VPN гузорад, прокси гузорад. Вале ба ҳар ҳол бо ҳам мардум метавонанд, ки ба VPN ворид шаванд. На, дар Русия бачаҳо ба VPN Инстаграм то ворид мешаванд, вале Инстаграм маҳкам аст дар Русия. Яъне боз мегӯм, ки айни замон VPN-ҳо ҳастай, проксиҳо ҳастай, ту ягон вақт бехатар нестӣ, 99% бехатар нестӣ. 99% одамо метавонанд, ки туро ёбанд, 99%, 99%. Вале боз мегӯм, ки инҷа маҳорати зиёд, вақти зиёд ва дониши зиёду маблағи зиёд дар кор аст. Ва аз хотир наборед, ки ин ширкатҳое, ки ту мехоҳӣ бо онҳо рақобат кунӣ, онҳо ба мисли ту бар ин мутахассисон даҳоне, садҳо доранд дар дасташон. Бале. Оё шумо шабакаи иҷтимоии Инстаграм истифода мебаред ва тахминан дар як рӯз чанд дақиқа ё ки чанд соат ва дар он ягон фоида ба шумо мерасад? Мисол, ки ягон реклама мебинед ё ин ки ягон лайве, ки барои шумо маъқул аст, медаред, ё ин ки худатон ягон пешниҳодот мегузоред дар шабакаи Инстаграм? Хоб, ман охирон бор дар Инстаграм фаъоли фаъоли фаъол соли 2023 моҳи октябр будум, як солу, сори, узри зиёд, як моҳи феврал будум. Як солу қариб як моҳу 8 рӯз мешавад, ки ман дар Инстаграм фаъол набудам, комилан нобуд будам. Бале, комилан нобуд кардам ҳамаша, Инстаграм, Фейсбук, ҳамаро нобуд кардам, то вебнои Ютуб буд. Вале дар соли 1 январи, 1 январ будам, хеле 2023 бошад, мо баргаштем. Вале ман не, мо, мисол, Ризо Гиев ҳастай дар Инстаграм, Айтиомӯз.ком ҳастай дар Инстаграму дар Тиктокам ҳастай ҳамин брендҳои мо бо Ризо Гиев ва бо Айтиомӯз. Вале Ризо Гиев дар телефони мобилиш ҳаргиз онҳоро надорад. Оз ҳамин Телеграмам дар компютерам аст ва дар инҷа насб кардагим, бо шумо суҳбат мекунем. Баъд аз вай комилан мара намебинед дигар, аллакай ба Linux ма пайваст мешавам. Ман Linux дорам, дигар ба Windows истифода намебарам. Мисол, чаро? Чунки ман намехоҳам, ки диққати ма парен шавад, намехоҳам. Аммо бачаҳо, мисол, як мудир дорем, Абубакр, вай истифода мебарад, вай наворои мара мегирад, таҳрир мекунад, оҷо мегузорад, ба паёмҳо ҷавоб мегӯяд ва бо мардум сари кор дорад, ҳамчун тиҷорат. Вале Ризо Гиев ҳаст? Не. Роналду ҳаст? Не. Месси ҳаст худаш? Не. Ва ё мудир доранд, ва ё коре надоранд, ки дигар рӯз то бега суратҳои гӯшчапари дӯстошонро тамошо кунанд. Ва мутахассис ҳастанд ва ё мехоҳанд меҳнат кунанд. Аммо ки мехоҳем мисли онҳо шавем, аммо мо даромада онҳоро тамошо. Бале, мо як ғулом ҳастем. Мо истифодабаранда ҳастем. Бале, бале. Хоб, дӯсти меҳрубон, сипоси фаровон барои суҳбат. 30 дақиқа шид ва бисёри бачаҳо мегӯянд ки бале, вақти дигарро ҳам вақт диҳед. Ва хоҳиш мекунем ки агар бо шумо хоҳед суҳбат кардан, дар суҳбатҳои оянда бо шумо суҳбат мекунем. Хоб, Саид Акбар, рости ман хеле шумо барори кор ва муваффақият. Бале, шод будам ки саволҳои зебо додед, забони тоҷикӣ ҳам зебо суҳбат кардед ва умедворам ки як қимате гирифтед аз 30 дақиқа ва 13 сонияи суҳбати имрӯза. Шаби хуш ба шумо. Ташаккур зиёд. Майли, хоб. Узри зиёд дӯстони азиз, узри зиёд, узри хеле ҳам зиёд. Як бачаки дигарам навиштааст ва Фотеҳ Фотеҳ мехоҳад бо мо суҳбат кардан. Узри зиёд Умар Алӣ. Хоб, ба фикрам Фотеҳ занги моро нагирифт. Бачаҳои чат, ягон савол доред? Узри зиёд, хош мекунам, биёед ворид. Ана занг зад. Ворид шавед ба суҳбатҳои мо, то ки дар инҷа суҳбат кунем. Хоб, Фотеҳ, дӯсти меҳрубон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аки Ризо, иншоалло хуб ҳастед, саломатӣ хуб аст? Салом алайкум, ман соз, шумо чӣ кар? Соз хуб? Шукр, ҳама хуб. Сипоси фаровон ки пайваст шидед. Фаҳмидам. Якду савол доштам дар мавриди ҳамин чин дар веб саҳифасозӣ ва ҳам хел бо якчанд саволи дига ҳамин чиз шурӯъ мекунем. Бале, марҳамат, мушкиле нест. Оё шумо масалан веб саҳифа месозед, масалан хел мегем худмон, масалан ягон замон пайдо, масалан мисол ман пеш ки барои ман як веб саҳифа лозим аст, масалан садотон камтарак бад меояд, дӯсти азиз Фотеҳ, асари нав. Мегум, мақсад веб саҳифа созем? Бале, мо веб саҳифа месозем. Албатта мо веб саҳифа месозем ва хоҳиш мекунем ки дар ҳамун телеграми мо нависи як бор дигар ва мо бо ту ҳатман бо занги телефонӣ мекунем ва суҳбат мекунем бисёртар дар ин бора. Саволи дигар дар ҷомеа дахл дорад. Ин масъала баромадем бем. Барои насли навса зиёдтар ҷалб кардан дар ҳамин самти IT ки беҳад дар ҷаҳон пеш рафтааст, не ки бигем дар Тоҷикистон ҳола мо дар ҳамон асри бигем 20 ҳам нестем ақаллан, бигем бо бигем дар шаҳрҳо ин гуна ҳастанд, но дар деҳаҳо беҳад ҳоле ҳам қафо ҳастем. Ҳамира мо чӣ хел мақсад бартараф кунем, чӣ чораҳо андешида дар кора ҳамчун шумо як мутахассиси соҳаи IT? Ман фикр мекунам агар ки ҳамин агар ки интернета ба деҳҳо баранд ва қувваи барқ бошад, тамом дигар. Ман фикр мекунам мушкили ҳал мешавад. Ҳамин интернети баландсуръат бошад ва тамом ин мушкил ҳал мешавад. Ягона роҳ ҳамин аст. Дигар оддӣ аст, дӯсти азиз. Интернети баландсуръат, қувваи барқ, тамом. Но мо дида истодем ки ҳозир бигем ҳастанд дар бигзор дар деҳҳо мо ин шароит албатта ки надорем, аммо дар шаҳр аст. Мо чӣ хеле мебинем ҷавонҳо ҳами интернетро дар роҳҳои хато истифода мебаранд, дар самти дурусти худаш истифода намебаранд. Бале, ана ҳамин мушкил, ана ҳамин сабабе ки ман наворҳоро эҷод мекунам ҳамин аст. Ҳамин аст ки бисёре аз бачаҳо ки бо ма суҳбат мекунанд ва ба ё мегӯянд ки бале, акай Ризо, мо наметавонем таҳсил кардан, дигар дигарҳо ва ҳамин наворҳои маам ки дар бораи истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоист, истифода тамошо накардани наворҳои дигарон ва яъне наворҳое ки умуман ба ту фоидае надоранд. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки мо бояд наворҳо зиёд кунем. Бачаҳое ки аллакай мутахассис ҳастанд, бачаҳое ки аллакай дар ин бора маълумот доранд ва коре кардан ақаллан, ҳамонҳо бояд навори зиёд эҷод кунанд, наворҳои илмӣ зиёд эҷод кунанд ва мо тавонем ки якум коре кардан наворҳои фаҳша аз интернет барорем, бо онҳо рақобатпазир бошем, на ин ки онҳоро гап занем, ки накунед навор. Оё ҳам навор эҷод кунанд, вале мо ҳам навор эҷод кунем ва наворҳои мо бояд шавқовар бошанд, наворҳои мо бояд илмӣ бошанд, шавқовар бошанд, сифати зебо дошта бошанд, забони тоҷикӣ бошад дар он ҷо. Ва бале, ба мо метавонем, ки баъд насли нава ба ин тараф орем, чунки аллакай ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳамин видеосозон, эҷодкороне ки ҳастанд, онҳо, фикри ман ин аст, ки онҳо гирифтагианд вақт, яъне ҳамин минбара дар дасти онҳост. Ин минбар дар дасти мутахассисони IT нест, дар дасти видеосозону филмсозон нест, дар дасти одамоне ки вобаста ба илм видео эҷод мекунанду мақола менависанд, дасти онҳо нест, мутаассифона. Ва акнун барои мо умуман ҳамин бачаҳое ки мехоҳанд илма, новобаста ки математика аст, химия аст, физика аст, IT аст, намедонам, рассомӣ аст, ҳамина мо бояд то ҳадди имкон навор эҷод кунем. Новобаста ки 10 тамошобин мегирем, 100 тамошобин мегирем, 1000 тамошобин мегирем, мо бояд эҷод кунем, эҷод кунем, эҷод кунем ва дар 2-3 соли оянда тавонем, ки рақобат кунем бо ҳамин наворҳои фаҳш дар ҷаҳони онлайн. Вақте ки тавонистем рақобат кардан бо онҳо, онҳоро ки аз байн ки бурдем, мардума ба насли нав, яъне ба тарафи илм овардем. Чӣ хеле ки китобхон овард, китобхон бисёри мардума тӯли 2 соли охир иваз кард зиндагишона. Ва ман бояд дорам, ки агар ки ҳамин гуна барномаҳо ки зиёд ки шавад, мо метавонем, ки аллакай бар муқобили наворҳои фаҳш дар ҷаҳони онлайнӣ рақобат кунем ва онҳоро аз байн барем. Ва ин аст фикри ман. Хуб, беҳад. Баъд як назари дига баҳс бо акаи Абдуллоев тамошо кардам. Бале. Чира мақсади гап, оё мо ҳами танҳо метавонем бо ҳами наворҳо эҷод кардан дар фазои маҷозӣ роҳи худмо бигем ҳамвор кунем? Оё ҳамун фикри акаи Абдуллоевам хуб нест, ки оё мо бигем дар ҳамун як системае, ки камакак ба ислоҳ ниёз дорад, моро каме бигем як касе ки каме ҳам маҷбур кунад, бигзор ҳамун дар донишгоҳҳо ё ки чи, камакак маҷбур кунад, ки ҷавонҳои мо ина бигем ҳаст, ҳамин интернет ҳаст, бигем ина наворҳои хубам ҳаст дар интернет ба забони тоҷикӣ, дар ҳамин як ду соли ахир хеле зиёд шуданд, аммо тамошобин надоранд. Шояд ки ҳамун системаи дар донишгоҳ аст ба каме ислоҳот, баъдтар ҳамун чи хубтар ҳамун роҳандозӣ шавад, ки як чизе бошад, ки камакак ҷавонҳоро маҷбур кунад, ки ҳамун чиза боомӯзанд. Ин фикрам. Бале, ин фикрам 100% рост аст. Нигоҳ кунед, ин фикрам рост аст, вале барои маҳоратҳои рақамӣ не. Барои духтур будан ин фикр рост аст, барои ҳуқуқшинос будан ин фикр рост аст, барои намедонам, ронандаи ҳавопаймо шудан. Вале як хел маҳоратҳое ҳастанд, ки ниёз ба донишгоҳ рафтана надорӣ, дӯсти азиз, ниёз надорӣ, ту ниёз надорӣ. Нигоҳ кун, агар ки ту худат худатро идора кардан натавонӣ, ту фикр мекунӣ дигар касро идора мекунад? Ҳамин ту худат худатро идора кардан натавонӣ, то мурданта ту ҳам хе меравӣ. Барои ҳамин мо бояд ба ҷавонҳо омӯзонем, ки худашонро идора кунанд, дисциплина созанд, хоб, низом созанд. Ёд гир, медонем, ки душвор аст, ягон чиз осон нест, ёд гир, роҳ шаёб. Ва ина на ҳар кас карда метавонад, ва на ҳар кас ҳам метавонад, ки миллион даромад биёрад, на ҳар кас метавонад, ки ширкат созад, на ҳар кас метавонад, ки коргари хуб бошад, на ҳар кас метавонад, ки донишҷӯи хуб бошад. Ина одамое метавонанд, ки дар ҳақиқат дар ҳама давру замон, дар ҳама кишвар, дар ҳама минтақа, дар ҳама ҷомеа одаме метавонад муваффақ шавад, ки аввал ин ки дӯст медорад кори худша, дуюм ин ки низом месозад. Низом ки сохтӣ, ҳамун интизом ки сохтӣ, ту метавонӣ. Агар ки мисол биё гирем, ки падарут як мур мегӯям: «Бачаам, хон, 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 хон», ва худое накунад, ки падарут аз дунё наравад. Агар аз дунё рафт, баъд чӣ? Тамом, баъд мегардин ҳамҷа сигоркашу арақнӯш шуда. А вақте ки ту тавонисти, ки худат ҳамун худсозира созиву низома созӣ, вақте агар ҳамун одамони наздики ту, муаллимонатам аз даст, аз байн рафтанд, ту бо ҳамун низом тура метавонад бурда ба як ҷое. Донишгоҳ ин аст, ки барои 4 сол тура шатакаш карда мебаранд, меёранд. Аку бо ман донам, ки бисёр аз одамон донишгоҳ мераванд ба мақсад дигар, вале мисол ҳам кишвари аврупоӣ да бачаҳое ки меоянд инҷа, барои кор меоянд, донишгоҳ истифода мебаранд, меоянд, меравад кор, меравад сохтумон, меравад боркашӣ, меравад облой, меравад таксиронӣ. Вале вай мақсади вай омад, дар визаи вай навиштааст категорияи Д, донишҷӯ, student. Вақте ки ҷа меояд кор, чунки ҷа ин кишвар имконият додааст. Вақте ки кори сеюма мекунӣ, дигар аз куҷо илм меомӯзӣ? Дар Душанбе бошад, бачаҳо мераванд ба донишгоҳҳо барое ки артиш нараванд. Ва вақте ки ҳамин аст мақсади асосиён, ё ин ки барои хушгузаронӣ, ҳамин қадр мақсад аст. Инҷа айби на муаллим аст, на айби система аст, айби худи ҳамун кӯдак аст ва вай бояд омӯзад чӣ хел таҳсил кардана. Ва ина дар ҳоле метавон омӯхта, ки одамоне ки аллакай таҷриба доранд, ана мегӯянд, наворҳоро дар замони имрӯза зиёдтар кунанд, бороян гап зананд, ки мисол бисёр Бисёр сароянда дорем, бисёр вайнер дорем, бисёр намедонам мусиқисоз дорем, бисёр репсаро дорем, вале мо мехоҳем ки бо бисёртар ба вуҷуди онҳо зебоанд бошанд онҳо, аммо ба вуҷуди вай мо бояд одамоне дошта бошем ки чӣ тавр вақт идора кардан омӯзонанд, чӣ тавр видео сохтан омӯзонанд, чӣ тавр илм омӯхтан омӯзонанд дар видео. Дӯсти меҳрубон, ҳозир видео шоҳ аст, контент, муҳтаво king аст, шоҳ аст. Як видео метавонад ки миллион туро тамошобин барад, туро машҳур кунад. Ин ама ма агар ками ютуб намебуд, имрӯз мо бо ту суҳбат намекардем. Ин қадар дӯстои онлайнина ман намеёфтам. Ин қадар ҳозир мисол ман дар як кишваре қарор дорам ки комилан дар дигар ҷо аст. Тоҷикон дар инҷа комилан бошанд 1, 3, 4 кас. Вале ман ба ютуб ки ворид мешавам, худ ман аллакай дар Тоҷикистон ҳис мекунам. Сабабе ки ман дар як ҳафта як маротиба пахши мустақим мекунам, ҳамон аст ки ман мехоҳам ки пайвастшавӣ дошта бошам бо ҳамватанон, бо забони худ, бо миллати худ, бо ҳамватани худ. Ва ина анамун илм ҳам метавонем ки пайваст кунем ҳамдигарро бо тариқи анамин наворҳо. Бояд ки навор ягона роҳе аст ки мо метавонем ғолиб биёем дар илм. Чунки амрикоиҳо ина санҷиданд, тавонистанд, чиниҳо ҳам тавонистанд. Мисол дар тикток чини ҳама наворҳои илмӣ аст, дар амрико ҳама наворҳои фаҳш ани замон. Мисол манам дар китобхона ина гуфта будам. Ва чаро ки мо натавонем ҳамин гуна наворҳои илмиро зиёдтар кунем? Ба фикри ту системаи донишгоҳ хуб аст, вале на он қадар хуб, чунки то соли 2010 кор мекард. Акун дигар ин фикри ма аст, дӯсти азиз, ин фикри андешаи ма аст. Метавонӣ ки ту ира қабул накунӣ, вале ин ман танҳо фикри худро мегӯям. Шояд ки бачаҳо дигар хел фикр дошта бошанд, ман мисли дӯсти азизи ман Исматулло, ва ман андешаи ва эҳтиром дорам, бузург зебо гап мезанад. Бояд системаи маориф дар ҳоле ки мо тавонем фейсбукмонро иваз кунем, дар ҳоле ки мо тавонем роҳҳои нав созем, дар ҳоле ки мо тавонем мошинои электрокар ворид кунем, дар ҳоле ки мо тавонем ки автобусҳои абарқудрат ворид кунем, чаро ки мо натавонем системаро навсозӣ кунем? Дар ҳоле ки мо метавонем либоси нав харем, мо метавонем мӯи сари нав гирем, мо метавонем ки намедонам ҳар рӯз соати нав харем, мо метавонем ки кроссовки нав гирем, телефони нав гирем, Apple нав навсозӣ кунем, обновление, апдейт. Чаро ки системаро обновить накунем ё ки навсозӣ накунем? Бале, бале, дуруст. Аз ҳама нуқтаи муҳиме ки ҳамин гуфтед, барои худ ман беҳад маъқул шид. Ҳамин худ табсозӣ бояд ягон кас дига ҳамин беҳад хуб, иншоалло дигар бинандагон ҳамин таваҷҷӯҳ карда бошанд. Бале, агар ки мо насозем, бале, дуруст аст. Худсозиро кас туро намесозад. Аммо илм ҳа, дӯсти меҳрубон Фотеҳ, ҳама метавонад ки маблағ кор кунад, ҳама метавонад, новобаста бо роҳҳои гуногун. Ту метавонӣ мошин нав харӣ, хонаи нав гирӣ, телефони мобили нав гирӣ, инора ту метавонӣ, вале ҳамун илма ку ва ҳаминора ҳама метавонад аз ту дуздӣ кунад. Паго меяд дӯстат аз ту телефонта дуздӣ мекунад, паго меяд намедонам як одами дузд меяд хоната дуздӣ мекунад, вале касе ҳами каллаи туро дуздӣ карда наметавонад. Танҳо туро бояд ба қатл расонану халос. Илма касе дуздӣ карда наметавонад аз сари ту. Ягон кас намеояду намедонам ҷарроҳӣ карда ҳамун илмои туро гирифта намебарад. Ягон кас. Ҳамин чиз моро ҳатто аз зеҳни сунъӣ фарқият мекунад ки ин қадар доно аст зеҳни сунъӣ ин рӯзҳо. Дар ҳақиқат ки зеҳни сунъӣ аз мо 10 маротиба донотар аст, вале бале наметавонад ки моро иваз кунад. Барои ҳамин дӯсти меҳрубон Фотеҳ, сипоси фаровон барои суҳбат, чунки аллакай 12 дақиқа шид ва бачаҳои чат мегӯянд ки як кас дигарам ворид кун то ки онҳо ҳам 10 дақиқа дигар суҳбат кунанд. Ва ман агар ки бо хоҳиш суҳбат кардан дигар савол дошта бошӣ, хоҳиш мекунам. Моҳи марда бо ман дута дигар пахши мустақим мекунам ва дар оҷа барои 4 соат ҳатто яхе вақту то 6 соата меравад ва ман тайёрам ки бо ҳама ҳамватанон, бо ҳама ҳамзабонон суҳбат кунам ва ман лаззат мебарам аз суҳбат бо одамони нав. Ва аз шиносоии шуд Фотеҳ. Раҳмат барои барномаҳои беҳтарин, хуб, хуш, ҳамеша сарбаланд, сариҳол бошед. Ташаккур. Барномаҳои оянда. Хоб. Бачаҳо, узри зиёд. Бале, ба ин дӯсти азизи ман як бор суҳбат кунем бо Ҷумъахон. Хоб, Ҷумъахон, рӯз бахайр. Ассалому алайкум. Шом бахайр. Шом бахайр ҷои шумо. Бале, шом бахайр. Чӣ хел ман шуморо намебинам, куҷо шумоед шумо? Мутаассифона дар Телеграм шумо маро намебинед, вале дар пахши мустақим аллакай ҳастед. Чунки бояд YouTube бидорам бесозӣ. Бале, шумо метавонед ки дар YouTube ворид шавед то ки маро бинед, бале. Сози Ризо, хуби тенҷи, саломатиё хубам? Мешавад ака, шумо чӣ хел? Ташаккури зиёд барои аҳволпурсӣ. Камтарак нест, хуб нестам, намешавад. Камтар қуртқом гирифтагӣ аст ва бале, камтар бемор ҳам будам. Шумо чӣ хел? Алло. Алло, гӯш кардед? Бале, мегӯ шумо чӣ хел? Аз сари нав занг занум? Не, аз сари нав занг назанам. Ман чӣ хел ҳам дар телеграмам, ҳам дар ютуб, ҳам овоз аз телеграм мебиём, ҳам аз инҷа. Барои ҳамин ютуба накшоед, танҳо дар телеграм суҳбат кунеду ҳамун агар ки хоҳед навори шумо тан ҳамҷа мемонад. Набинед мисол ютуба, то ки дар як чи диққат кунем. Ризо? Бале, ман шуморо мебинам. Бале, рафтем. Алло. Лаббай, садои ман меояд? Алло, салому алейкум, Абурга Ризо. Шом бахайр, акай Ҷумъахон. Шом бахайр. Беҳтарин, беҳтарин. Чӣ хел шид ҳозир? Нағза ё мақсад? Бале, 100%. Ҳама афсонавӣ, ҳама мебинанд, садои шумо ба ман меояд. Бачаҳои чат садои акай Ҷумъахонро мефаҳмед ё ки не? Бале, садои шуморо мефаҳманд. Рафтем. Хоб. Беҳтарин, беҳтарин. Хай, камтар гуфтӣ беморум. Бале, бале. Шифо додам. Ташаккури зиёд. Ҳамон оби кам нӯшида бароям вақт. Вале агар оби хӯрок карда нӯшуд, чӣ хел баъд идома дода метавонам? Ҳаққум хоқ мешавад. Ин як ҳамун бензин аст. Рост, рост, рост мегӣ. Бисёр ин гап задан ҳам ҳамун забон мечаспад, бисёр вақти гап зани об намешавад. Не, бисёр суҳбатҳои хуб кардем, бачаҳорам саволҳои хуб доданд, худам ҷавобҳои хуб додем. Бале. Лекин як чиз ҳамин ман дар ҳамин маъқул шуд. Ҳамун як бародар гуфт, ки ҳамун як кори бидони ҳамун фоида дора ё надора. Ҳамун ҷавобе ки шумо додем бисёр як ҷавоби зур буд, да. Аниқ? Куҷои зур буд? Мақсад ки худат як гапе гуфтӣ, ки ана ҳамин кори ту кадестӣ бисёр одамо намефаҳманд, да. Ҳо, маблағ, экономика барои зиндагӣ дар кор бе ин намешавад, бояд мо зиндагӣ кунем. Не ки ин коре ту кардестӣ, ҳамун чӣ хел мегӯянд ба як забони англисӣ, ҳамун чизи дӯстдоштаи худта, да. Миссия мегӯянд, як миссия дорӣ, да, бояд ҳамун миссията иҷро кунӣ. 100%. Чизе ки ҳам чӣ хеле ки Худованд нигаҳбонат боша, умри дароз бита, чӣ хеле ки ҳам бузургҳо пеш кардан як коре барои ҷамъият, нияти ту ҳамон ай. Не ки мутаассифона бисёри бачаҳо ина намефаҳманд. Мумкин баъдтар бифаҳманд, ҳозир намефаҳманд, ки ҳамин кор мақсади ту дига чия. Бале, аммо шумо бачаҳо дар ҳақиқат фаҳмидед. Сипос акай Ҷумъахон, ки фаҳмидед. Не, ман фаҳмидам. Ман бовар кун, ман рӯзе ки ҳамин шуморо дар ютуб ёфтам, ҳама барномао, ҳама чӣ корое мекунем, ман фақат дар чием, на бо суҳбатҳорам дорем. Барои ёрдамое ки карди, тавсия додӣ барои комп, ҳамун ноутбука кардан, барои раҳмат, раҳмат, ки мақсад ғамхори ҳамин мардуми миллати и беҳтарин кор ай. Аз ин кор ҳамин ягон вақт дилшикаста нашава. Рӯзе мешава, рӯзе мешава. Ҳамон маблағе ки ҳозир бачаҳо мегӯянд ку маблағ, ҳамаи мо барои маблағ, барои маблағ, рӯзе мешава ҳамин маблағҳо, ҳамин миллионҳо тура мекованд, меованд. Дигар ту пул намековӣ, ту дигар миллион намековӣ, миллионҳо тура мекованд, ризо мекованд. Иншааллоҳ. Сипос, сипос акаҷон. Ин навор, ин навор мемонад ҳамин хел, мемонад ҳамин ҷода. Дар ҳамин YouTube мемонад, баъд аз 10 сол мебинем. Меравем баъд, меравем баъд дар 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 Душанбе як тарабхонада мешинем ва қурутоб мехӯрем баъд аз ҳамон миллионҳо. Насиб, насиб. Чӣ мерем? Ҳамин недавно як ролик тамошо кардам. Сағирдашт мерем. Бисёр ҷои зебо дошта. Бале. Сағирдашт меравем. Мерем. Бале, бале, 100%. Мерем, тамошо мерем. Бале. Беҳтарин, беҳтарин. Ҳамин баъд ҳамин як чиза ман гуфтум, нигаҳ кунда. Бале. Ҳамин ҳол барои ҷои кор, ҳамин бачаҳо ташвиқи ки ҷои кор меёванд ё гарантия ҳаст ё нест, мисол бигирем. Бовар кун, агар ҳозир як муаллими мутахассиси бақувват боша, агар дар ҳамин Тоҷикистон муаллим мутахассиси бақувват боша, хо физик, хо математик, хо забони русӣ, хо англисӣ, намерасанд ҳамин чизо дар ҳамин ҷамъияти Тоҷикистон зи намерасанд. Ҳамин ҳоз мига рӯз то рӯз гимназияҳои шахсӣ бисёр шудеста, литсейҳои шахсӣ, донишгоҳҳои шахсӣ. Бовар кун, маошҳои хуб ана пешниҳод мекунанд барои ҳамин одамо, барое ки нест, нест. Барои ҳамин ё ки ҳами IT омӯзам, ё ки ҳами чизе ки худат гуфтести, мисол бигирем, ҳамин программаҳои ҳами иттилоотӣ, ҳами барномасозӣ намерасанд. Хай ки ҳо бачаҳо тамом карданд донишгоҳро, не ки бовар кун, хафа нашаванд, бисёрш бисёр як сатҳи паст қати дарс метиҳанд, надоранд ҳамун базае ки дар кора барое ки талабаро ёд битиҳанд, надоранд. Ва инҷа айби талабаҳо худшам аст, акай Ҷумъахо, айби талабаҳом аст. Ман худам донишҷӯ будам, ман худам донишҷӯ будам, коллеҷи техникӣ мехондем, ман худам донишҷӯ будам. Кадоме ай ҳамо ҳамкурсҳои ман ки хон, ҳозир ҳамаш ҷои кор доранд, кор кардастиянд дар Душанбе. Барои ки як мо ҳами соҳаи чида мехондем, барқ да, факултаи ҳами энергетик буд, лекин ҳами спеси мо радиотехник буд. Ҳамон бачаҳо ҳамаш кор кардастиянд дар ҳамон соҳаи худшон кор кардастиянд, кор. Ана гап дар ин нест, барои кор наёфтан, барои проблемаи кор, барои ин ки 90, агар хато накунам, 90% донишҷӯҳои ҳозира мераванд, меоянд, намехонанд. Хондан дига чия, рафтан омадани донишгоҳи дига чия, хондан дига чия. Барои ҳамун ҳар як ҳами як асоси чио гор ки ҳамун кӯдаке ки вақте ки калон мешава, ҳамун бояд чизеро ки дӯст медорад, ҳамун соҳада бирава. Саломат бошед. Бале, бале. Агар дӯст надорӣ, аз куҷо меҳнат мекунӣ, не? Агар дӯст надорӣ, аз куҷо меҳнат мекунӣ? Ва мақсад аз тади дил не намеша, ягон чи намеша. Ана коре ки худат мекунӣ, кардести ҳозир беҳтарин, барое ки худат ҳозир як ӯ ака фикраҳои ту дорӣ, ӯ орзуҳои ту дорӣ, ӯра фақат худат мебинӣ, дигарон намебинанд. 100%. Ӯра фақат худат мебинӣ. Барои ҳамин вақт соатш мебиёяд, ба ин мардум ҳамун ҷавобошон айтим мегиранд ки Ризо чӣ мақсад дошт, чӣ кор мехост бикунад. Ба як чиз дига ки як мушкили дига ки ҳами ман якда ҳамун чизои дар Ютуб хондам, бовар кун, ҳамин забони тоҷикиро худат ба як дараҷаи олии адабӣ, мисол бигирем, менависӣ, мутаассифона бисёри бачаҳои мо ҳатто ҳамин забони тоҷикиро агар тоҷикӣ воқеӣ нависӣ, намефаҳманд. Ҳамин чиза аҳамият додагӣ. Бале, бале, ана ҳамин буд ки маҳз ма ба китобхон рафтам ва гуфтам ки бояд ҳама забони тоҷикиро омӯзад, худ ёзид, дар ҳоле ки кишвар забони давлатӣ забони тоҷикӣ аст. Ва ман фикр мекунам, сабабе ки ман тамошобини кам мегирам, мақолаи моро мара кам тамошо мехонанд, кам мехонанд, ҳамин аст ки намефаҳманд ки мо бо чӣ суҳбат намефаҳманд. Бовар кун, намефаҳманд. И як боиси хай, мисол бигирем, мутаассифона як доғи рӯзаи ҷои бисёр, як ҷои, мисол бигирем, аламшам ҳаст. Баъд бачаҳое ки камтар бо дар шаҳр зиндагӣ мекунанд, бо камтар гуфти ҳамун гапҳо пешравиҳо доранд, хаёл мекунанд ки ҳамин забони русӣ гап задем, мо фарқият мекунем. Не, забондонӣ аҳсан, забон гап занед, забонҳоро омӯзем, дар кора, не ки вақте ки дар ҳамун ягон барномаҳо ё ки дар ягон ҷамъиятҳо мераванд, ака ягон звездои худ монда ба фикри худ бо забони русӣ қати гап мезанад. Футболбозора дидед? Футболбозора дидӣ? Чӣ ба забони русӣ гап мезанӣ? 100% шаҳрванди мо ҳастанд, яъне ҳамчун ба забони зебои тоҷикӣ гап зан. Бале, капитани даста ҳастанд ва онҳоро даъват мекунанд. Мутаассифона ма бар муқобили футболбозони кишвар нестем ва ё афсонавитарин корнома доштанд ин сол, бале. Вале ягона чизе ки дили мардуми тоҷикона шикаст, Тоҷикистона, на танҳо ман, ҳамин бисёре бачаҳое ки дар Фейсбуку, дар Ютуб, дар ҳама ҷо, ма бисёр дар Ютуб якду навори онҳоро тамошо кардам, мутаассифона вақте онҳо суҳбат мекунанд бо забони русӣ, ва ин буд мушкилӣ. Бале, ҳамин бибин ки ҳамин як ба қарибу чанд қа пештар ҳамин як суханрӯи ҷаноби олиро ман дидам, ҳамроҳи ҳамин президенти Эрон гап мезанад. Вақте ки гап мезанад, як журналист ҳамунҷа истодага мега: «Шумо ин қадар зебо гап мезанед забони форсиро». Дар ҷавоб ҷаноби олӣ мега ки ман дар ҳамун Созмони Милали зебои форсӣ тоҷикӣ гап мезанам. Яъне мисол Бигирем ёки дигар меравам, ба забони русӣ гап мезанам бисёр ҷода. Лекин бояд ҳамин забона бояд мо қадрдонӣ кунем, бояд мо ҳамин забона. Барои ина мутаассифона вақте ки забона намедонем, чизеро ки ба тоҷикӣ бо агар тарҷума кунам, намефаҳманаш. 100%, 100%, 100%. Аммо нигоҳ кунед да, акай Ҷума, дар телевизионҳои тоҷикӣ агар баромад кардӣ, ҳатман ҳатто ҳамин варзишгарон, сарояндагон, умуман ҳама касе ки дар ҷаҳони онлайнӣ ҳастай, бояд ки забони тоҷикӣ истифода бурд. Бояд, чунки мо аз онҳо меомӯзем. Як кӯдаке ки телевизион тамошо мекунад, ҳамин ки вай забони русӣ гап мезанад, биё манам забони русӣ суҳбат кунам, забони тоҷикӣ медонад. Мегӯям, забони русӣ ҳама мефаҳмад. Вале ман мефаҳмам, вале ман намехоҳам суҳбат кардан. Ман забони инглисӣ ҳам мефаҳмам, вале намехоҳам суҳбат кардан. Чаро ки бо забони худ мо суҳбат накунем? Яъне ин забон хеле муҳим аст. Ва муҳим аст. Бале, ва ман умедворам, ки ҳамин бачаҳое ки намедонам, хеле муваффақанд, бо ин забон суҳбат хоҳанд кард, чунки ман фикр мекунам, ки инҳо барои бисёре аз ҳамин ширкатҳое ки дар дохил ҳастанд, мисол бонкҳора, ман бо онҳо суҳбат кардам як чанд рӯз пеш вобаста ба IT-омӯз, мутаассифона ҳамаи онҳо бо забони русӣ суҳбат мекунанд. Ҳамун хонумоне ки дар бо муштариҳо сару кор доранд, ҳамун одамоне ки бо муштариҳо сару бо забони русӣ суҳбат мекунанд, системаи онҳо бо забони русӣ аст. Ҳатто тоҷиконе ки дар хориҷ ҳастанд, онҳо ҳам бо забони инглисӣ суҳбат мекунанд. Тоҷикон дар хориҷи кишвар тоҷикзабонанд, вале бо забони инглисӣ. Яъне албатта бо мегӯм, ки ина бояд ҳатман ҳал кардан дар кор мушкили забона. Бале, барое ки ман ҳамин чанд бор ҳамун чизое ки худат навистагӣ будӣ хондам, ман ки хай ки ҳо, мисол бигирем, мехонам, мебинам, мефаҳмам. Ман не ки ман нафаҳмам, не ки ҳамин бачаҳо дошта барам буданд, бачаҳое ки дар қатимо зиндагӣ мекунанд. Ҳамин дирӯз як ҷамъият дорем, мо барои ҳамун ободии деҳа гап мезанем, кор мекунем, сум ҷамъ мекунем дар ҳамун. Як бародар дорем дар ҳамунҷа, номзади илма, камкам сухан мекунад. Вақте ки вай сухан менависа, як хел бачаҳо намефаҳманд, як хел ҳатто буд ҳамин хел мега, ки ҳамин ака чӣ гуфт, ман нафаҳмидам. Тоҷикӣ навистага, мега, ҳамин ака чӣ гуфт, ман нафаҳмидам. Бале, ман мақола менависам, мақолаи ман менависам, вале нигоҳ кунед, ман намегӯм, ки ма забони тоҷикиро зебо медонистум аз аввал. Не, манам аз шиками модарам баромада забони тоҷикиро намедонам, нафаҳмам. То ҳатто як навор буд, ки то синни 19-солагиам ман бо забони тоҷикӣ суҳбат карда наметавонистам буд. Ҳамон навор 2000 одам тамошо кард, дар гурӯҳҳои фейсбукӣ рафту машҳур шуд ва сипос гуфтам ба мардум, ки Ризо, дар ҳақиқат ки навори зебо кардӣ барои забон. То ҳол ман мушкилӣ дорам, то ҳол ман имрӯз мушкилӣ дорам, вале ман ҳар рӯз омӯхта истодам. Барои мисол, вожаҷӯ меравам, аз он ҷо калимаро тарҷума мекунам, аз тарҷумони Гугл истифода мебарам, аз бо одамоне ки бо ин забон суҳбат мекунанд, зебо бо онҳо суҳбат мекунанд. Ва барости ман ҳар рӯз ҳаракат мекунам, ки забони тоҷикиамро зеботар кунам. Ва ман ҳам тавсия медиҳам ба ҳар яке аз тамошобиноне ки тамошо мекунанд: лутфан аввал, аввалин коре бояд кунӣ, аз хонаи худуд, аз забони худуд, аз ноҳияи худуд, аз кишвари худуд, аз умуман оилаи худуд оғоз кунӣ, то ки забона зеботар кунӣ. Бале, умедворам, ки бале, дар ояндаам забондонон зиёд мешаванд. Бо чи дигар, акай Ҷумъа, мехостед суҳбат кардану пешниҳод доштед ё ки ба шумо писанд? Камтаре дига як дар бораи як чиз дига суҳбат мекунем, бо дига бачаҳоро вақт медиҳем, ки дигарорам гап зананд, барои амо навори пешина камтар бачаҳо норозигӣ карданд, ки моро вақт надодем. Бале бале Ин дафъа мо камтар гап мезанем, ки бачаҳорам ҳамин барои ҷои кор, барои мутахассис, барои ҳамин чизҳо, ҳамин бачаҳоро, ҷавононро як чиз мегӯм, ки ҳар як корда бояд ҳамун мегӯянд ку ҷои якум, дуюм, сеюм, баъди вай дига ҳичи айда, ё якумша, ё дуюмша, ё сеюм. Ҳамин чизҳоро ки ҳамин пеши худат ҳамин як идея мондӣ, баъд худо хоҳад, ки ба як ҷой мерасӣ. Барое ки як чиза ман аҳамият додум, соли ҳамин чӣ буд, пандемия буд, раҳо маҳкам буданд ва ман як бародар қатӣ вай мошини калон қатӣ фура ҳай мекардам. Баъд ҳамин хел ҳамчун дуюм ронанда ман ҳамҷа омадам, фақат роҳи заминӣ ҳуй буд да, Москва омада. Як бачаи афғон будааст, ҳамин мутахассиси чӣ мегӯянд, ба русӣ мегӯм, барои тоҷикӣ қати ташхис да, ташхиси ҳамин мошинҳои ҳами хориҷа да, ҳами мисол бигирем, маркои хориҷа. Афғон, афғонистон омадагӣ, Қариб фикр мекунем ки хаёл мекунӣ ки ранги ҳамун дар Тоҷикистон як тайда. Ҳами хел ёфтани аввал қиин. Бо як нархномае дорад ки беҳтарин нархнома да, хеле пули ясм, 200-300 не. Дар куҷо ҳай? Бо мисол гирем, зангиш мезананд, вақт ҷидо мекунанд, пеш мераванд. Вай чӣ кор мекунад? Ҳамун як ноутбук дора, ҳамун мошина меёра, диагностика мега, айбоша мега, тамом. Ина ҳамин чизо ҳатто мода намерасанд. Ҳамаи ҳамиё дар ҳамин соҳаи ҳамин мисол технологияе ку ё не? Агар бале, 100% аз ҳамон технология. Яъне бояд системаҳоро медонанд ва метавонанд ки истифода баранд системаҳои гуногунро. Бале, бале, ина барои ҳам мегӯям ки ина ҷавоно ина як соҳае ки барое ки даромад мегӯянд. Агар ягон ниятҳои калон надошта бошанд, ба мисли худат мисол гирем, ягон ширкат сохтан, ягон кори хизмат ба мардум, барои як зиндагӣ кардан, барои як ина соҳаи хуб, ина соҳаи маблағи даромадаш хуб. Бовар кунед, ҳамун мардак буд, бача буд, Афғонистон омадагӣ, вай кадом соле дар Германия буда, ҳамин муҳоҷир шуда рафта, ҳамун системаро ҳамун омӯхта омада. Бале. Ин гуна ҳамин бачакҳои Ҳиндустона бинед, аз хонаи бибикалонашон баромада бо дунёи технологияро иваз мекунанд. Бачакҳо аз Ҳиндустон. Ҳиндустон як аз Ҳиндустон, мисол, зиндагӣ дар Ҳиндустон як маротиба арзонтар аст назар ба Тоҷикистон. Онҳо қашоқанд, зиёда аз 1,5 миллиард одам зиндагӣ мекунад дар оҷа, аҳолӣ хеле ҳам зиёд доранд. Ба ҳамун ҳолат, ба ҳамун рақобат нигоҳ накарда, бачаҳо ҳар рӯз технологияи нав меомӯзанд. Ҳозир дар Google CEO, мудир дар Google аз Ҳиндустон аст. Хоб, дар Амазон мудир аз Ҳиндустон аст, дар Британия вазир аз Ҳиндустон аст, аз Ҳиндустон. Ҳамаи ҳамин одамони муваффақе ки метавонанд як идора кардан, аз як кишваре ҳастанд ки ба ростӣ бо мегӯм ки ҳамун ҷа рақобат хело зиёд аст, зиндагӣ хело қашоқ аст, вале вай мардум меомӯзанд. Фақат ин ҳамин ҳозир бисёре аз ҳамин дӯстое ки ман дорум дар ҳамин Лаҳистонам, ваём аз Ҳиндустонанд, дар донишгоҳи IT ваём аз ҳиндустонанд. Аз ҳамун ҷо тарк карда рақобат, вай бача се бор виза нагирифт, визаи Лаҳистона, вале боз як бори га спорид, боз омад, виза гирифт. Ҳоли бачаҳо мегӯянд ки акай Ризо, маблағ зиёд масраф мешавад, дигар дигарҳо. Вай бача зиёда аз 10 000 евро масраф кард ҳар як бори споридан. Оли вай падари вай бо бой будасту, сипос ба падару бародараш ки вай ёрӣ карданд, то ки вай иҷа биёяд, вай ноумед нашид. Яъне гап дар ин аст ки вай бачаҳо меҳнат мекунанд. Дар ҳақиқат бояд меҳнат кунӣ ва баҳона накунӣ. Ваём экономикаи бақо надоранд. Барои ҳамин шабу рӯз барои мардуми Тоҷикистон, барои ҷавонони Тоҷикистон бисёр имкониятҳои бисёр аянд. Барои ки як ҳамин як ду сол пеш борам хати як ҳамин ҷиянам рафтем ҳамин Душанбе, барои ҳамун як кори ҳамин ҳуҷҷатӣ буд ки як ҳамин ҷои ҳамин даромадем, ҳавай корҳоро туғурӣ кард, як почта қати бояд ҷоямро, ҳамун ҷияни марам ҳамун тарафҳои Европа рафтанӣ буд. Ҳамунҷо як бачаа ки нав мактаба тамом кардагӣ, бачаи Афғонистон муҳоҷир шудагӣ буданд, омадагӣ буданд, дар Тоҷикистон хондай, тамом кардай. Ҳамин як чӣ хел мегӯм, русо мегӯянд ку, як мечта мегӯянд, чӣ мегӯянд? Орзу, орзу, орзу. Як орзу дора ки мега, агар ман ҳамин шиносномаи тоҷикӣ медоштам, ман медонистам чӣ кор кунам. 100%. Гапа бинда, мега, бачаҳои тоҷико, мега, шумо чӣ ба ин қадар систен? Мега, шумо медонед ки ин шиносномаи шумо қатъи ҳозир чӣ кор карда мешавад, гиҷо рафта мешавад? Ин давлати шумо, мисол, чӣ хел имкониятҳо дорад, чӣ ба шумо систӣ мекунед, мега. 100%. Ҳамун гапа ман фаҳмидам, бовар кун, як мотиватсия гирифтам. Ҳамин ҷиянам дар пешам гуфтам: «Дидӣ, бача чӣ мега?» Ҳамин гапи ҳавая ман дар чанд ҷо ҳамин гапа ман мисол меёрам, гап мезанам ки одамое ҳаст ки орзу дорам барои шиносномаи тоҷикӣ Тоҷикистон. Албатта, шиноснома дар ҳақиқат ки абарқудрат аст. Мо метавонем бо чандин кишварҳо равем, бевиза равем. Ӯ бачаҳо ҳатто шиноснома доранд, ҳатто бачако ма бо мегӯм ки аз Этиопия бачаҳо ҳастанд. Ва мо агар мо мебинем шиносномаро, мо агар шиноснома гирем, имконияти мо танҳо агар аз рӯи шиноснома гири зиёд аст назар ба дигар давлатҳо. Яъне боз мегӯм ки мо мушкилӣ дорем, ҳатто Амрико мушкили хиша дорад, ҳатто Лаҳистон ҳам мушкилӣ дорад. Ҳар як кишвар мушкилӣ дорад ва вай мушкилира бояд ту нанолӣ аз вай, на нанолӣ. Ҳамин нолидан кори хуб нест, бояд меҳнат кунӣ, кор кунӣ. Дар ҳақиқат ки чунки на ҳар кас ҳамон имкониятро дорад, на ҳар кас, мисол, кишвари озод дорад, на ҳар кас падару модар дорад, на ҳар кас бародар дорад, на ҳар кас, намедонам, компютер дорад, на ҳар кас оз як хело айфони 15 доранд, бо меноланд ки мо ҷои кор айти гирифта наметонем. Овай рава, вай худаш як компютер хар. Бале, бале, бале. Не, барои ҳамин ҳамин навороро зиёд кардан мегир, ки ҳамин як чи ҳунарманди ҳамин театр як рӯз ҳамин саволш медиҳанд, чӣ хела ки ҳамин ҳозир ҳамон театрдам тамошобин камае чиза. Баъд мегӯяд ки ҳама театр намераванд. Як агар ин соҳаи ҳамин хондан ама илм ама ин кори ҳама нест. Ҳама нест, бале, 100%. Ту бояд ноумед нашай, рӯз то рӯз мисол бигирем ҳамон мухлисои ту бисёр шидастиянд. Ана просто ҳамин бачаҳо ҳозир ҳамин чиза намефаҳманд, да? Оста оста, оста оста ки фаҳмиданд, ин коро хуб мешавад. Худат уже хизмат кардести да ҳамин. Акай Ҷумъахон, ман хеле одаме ҳастам ки вақте ман як системаро қапидум, ман то охир меравам. Ман ҳамин чиз мара ҳамин чиз мара рақобатпазир карда наметавонад, танҳо фикронии ман. Ман дар YouTube ҳастум, ман то охир меравам. Новобаста ки ман барои маблағ наомадам инҷа ба якмуш, ман барои обуначиҳо наомадам, барои наомадам. Инҳо дурудюнҷа месан. Ман барои он омадам ки ман дӯст медорам ин корро карда. Ман барои он омадам ки ман забони тоҷикиро мехоҳам ки бо ҳамин забон мундариҷо шавад, ягон забони дигар не. Ва ман боварӣ дорам ки бисёре бачаҳо ин идеяи маро дӯст доштанд. Ақаллан 1000 не, 100 кас маро дар ҳақиқат тамошо мекунад, дар ҳақиқат бо ман суҳбат мекунад. Ҳаминаш мада муҳим аст. Рости ҳам барномаи китобхона бинед, тӯли як соли аввал тамошобин кам дошт, вале ҳозир бисёре аз мардум бояд дӯст медоранд, мақбул мешуморанд, суҳбат мекунанд, мераванд. Орзу дорам, манам орзу доштам рафтам ба китобхон, манам рафтум. Ман бисёр нақшҳо дорам, ман амалӣ мекунам. Ман медонам вақт меравад, маблағ меравад, қувва меравад, илми зиёд омӯхтан дар кор. Ман ҳозир мумкин ки дар 1% ҳамун роҳам бошам. Ин роҳ хело дуру дароз аст ва барои ин роҳ рафтан бояд меҳнатҳои зиёд кардан ва ман тайёрам барои ҳамаи ин меҳнатҳоро. Худо хоҳад ҳама ниятҳое ки дорӣ, ниятҳои неканд, ба ниятҳо мерасӣ. Барои ту муваффақият, Ризоҷон. Ташаккури зиёд. Биё бачаҳоро бо имконият ден, дигар бачаҳорам бироян қати шумо камтар суҳбат кунанд. Бале. Худо хоҳад бо дар алоқае. Тамом ака Ҷумъахон, сипос фаровон, шаби хуш, барори кор ба шумо ва дар алоқаем. Бале. Шумо хайр. Вау, чӣ хел зебо, чӣ хел зебо. Хоб, ба фикрам ки Холид боз мехост суҳбат кардан. Не? Бизи. Хоб, бачаҳои чат, Умар Али, акай Ризо бе забони англисӣ. Мистер Робот. Мистер Робот суҳбат? Мистер Робот аз Амрико ба ман навишт. Бачаҳакҳои ҳакерҳо зиёданд дар Телеграм. Бале, дар ҳақиқат беҳтарин суҳбат буд. Ман дар ҳақиқат ки лаззат бурдам аз ин суҳбат. Пахши мустақимо 3 дақиқаву ба фикрам 1 соат ё ки мумкин 1.5 соат дигар суҳбат кунем. Бачаҳо, хоҳиш мекунам ки боз ман мегӯям, узри зиёд ман металабам аз ҳар як бачаҳои чат. Хоҳиш мекунам як бор шумо худтонро дар ҷои ман гузоред. Вақте ки ман бо дигар бачаҳо суҳбат мекунам, ман мехоҳам ки ҳамаи диққат, ман бачае ҳастам ки диққат дар як вазифа барои як лаҳзаро мекунам. Ман ягон рӯзноманигор нестам, ман барои боз мегӯям барои обуначӣ, барои тамошобин нестам дар инҷа. Мехоҳам ки бо ҳар яки шумое ки идея доред, суҳбат доред, мехоҳед як суҳбати дӯстонаи онлайнӣ дошта бошед, хоҳиш мекунам дар Телеграм биёед, пайваст шавед, суҳбате дошта бошем. Ва ҳамин аст мақсади ман. Ва ман наметавонам ки дар чат биём, хоҳиш мекунам аз ман наранҷед, узри зиёд, аз ман наранҷед. Шумо бахайр дӯсти меҳрубон, мехостед суҳбат кардан айни замон чӣ? Мехоҳед суҳбат кардан? Ҳозир пахши мустақим аст айни замон. Асари нав. Шумо бахайр дӯсти азиз, мехостем ки суҳбат кунем. Айни замон ман вақт дорум зиёда аз 1 соат ва агар ки хоҳӣ суҳбат кардан, биё дар пахши мустақим суҳбат мекунем. Ташаккури зиёд. Хоб, бачаҳое ки навиштед, мехоҳед суҳбат кардан? Суҳбат? Намедонам чаро. Як бор дигар илова кунем кира. Бачаҳое ки навиштед, мехоҳед суҳбат кунед? Хоб, let's go. Холид дӯсти меҳрубон. Бале, салому алайкум дубора. Салому алайкум дубора, дӯсти азиз. Хоб, намедонам чӣ фикр дорӣ вобаста ба тавсияҳои ма, вобаста ба суҳбате ки доштем? Беҳтарин тавсияҳо ҳастанд. Бояд ҳамин хеле ҷавонҳо ранги шумо кам бисёр бошад. Не, не, ранги мо не, ранги мо не. Тавсияҳое ки суҳбат кардем вобаста ба маблағ. Ҳа, маблағ. Дуруст, маблағ хусусан проблеми асосия. Мисол гуфтам ки охирон бор шуморо ҳам ҳамин хел худатон ҳамин хел кард созед. Мисол Аврупо кор кард созед. Официали кори шумо масалан соҳиби даромад доред. Барои ҳамин моро дарк кардантон камтар қиин мешавад, чунки масалан мо соҳиби даромад мо мумкин аз стройка бошад, мумкин аз ҷое бошад ки масалан не стройка не ё ки савдо ё бизнес ки бисёр вақти инсонро мегирад ва дар ҳақиқат вақте ки ту хаста мешавӣ, дар ҳақиқат коре ки масалан 12 соата ту хаста мешавӣ, аввай омада масалан шаб хоб намекунӣ ё ки хеле вообще азоб мекашӣ. Ва барои хотири як чиз омӯхтан на самом деле вақти зиёд лозим, фокуси зиёд. Ва дар ҳолате ки ту ба кору ба бизнесу ё ба дигар чизҳо машғул мешавӣ, муваффақ шудани ту дар ҳамон соҳаҳо қиин мешавад. Мисол ҳамин проблемаро ман бисёр дидам барои ҷавонони тоҷикӣ. Бовар кунед, дилам сиёҳ мешавад. Масалан мебурам мебинам ки бисёр аз бачаҳои худмо бача саломатай, ақлашам пуррай гӯем, но шароит кореш кардааст ки натавонад ки масалан омӯзиш, соҳаи омӯзиш равад. Ако оне ки масалан ҳамин синни 18 то 20 25 гӯем, синни муҳимай, синни муҳиме ки бояд одам соҳаи худашро қабул кунад. Но мутаассифона ин соҳа масалан ҳамин синно бисёр аз ҷавонои худмо ба Россия мебиён, уже тамом, уже вай раҳаша фақат ҳамин чиза намебинад. Гуфтаи шумо падару модар ҳама хел омӯзондагӣ ва ба ҳамаи соҳа мераду як умр мардикор ва дигар наметавонад ки дӯсти меҳрубон, намешавад як нақшаи стратегӣ кашӣ барои 6 моҳ? Биё гирем, нигоҳ ки ма чӣ кор кардам. Ҳикояи мара ту медонӣ, не? Марам вақте ки ман аз Душанбе омадам, кӯдаки 17 сола, дӯсти азиз, ма агар мехостам ки аз хона маблағ гирум, ба ман маблағи зиёде лозим буд. Сипос ки аввал ин ки мара донишгоҳам ройгон буд, вале барои зиндагии мара бурдан мара 400 евро ҳар моҳ лозим буд барои зиндагиро бурдан. Ман чӣ кор кардам? Дар тобистони соли 2020, ман 2019 омадам, вале тобистони 2020 COVID-19 ки тамом шуду аллакай мардум ба кор рафтан, ман рафтам зиёда 3 соли ҳамун таҳтили тобистона, барои 3 моҳ ба мисли ян ҳамин бачаҳое ки сугтизи 12 соат ман кор кардам. Рӯзи шанбе ҳам кор кардам, маблағи хелам зиёд ҷамъоварӣ кардам ва пас он ҳамон маблаға масраф накардам. Нарафтам мисол зан нагирифтам, хона нагирифтам, охирон модели телефони мобилӣ нагирифтам. Не, ман рафтам компютер харидам ҳамун нисча, мисол дар ҳазор не, қариб 800 еврош ва зиёда 4000 ман кор кардам дар ҳамон вақт, биё гирем. Ва дигар маблағша ҳар моҳ барои зиндагим, барои иҷорапулӣ, барои қувваи барқ, барои дигар истифода бурдам барои таҳсил кардан, як маҳорат омӯхтан. Ва ман он маҳоратро омӯхтам, баъд рафтам ба ҷои кор гирифтам. Яъне турам ҳамин корро кардан метавонӣ агар нақша кашӣ, ё ки наметавонӣ, ё ки намешавад. Чӣ фикр дорӣ? Хуш мегӯям, ҳамин дидар ту чӣ фикр дорӣ? Барои 6 моҳ фақат кор кардан дар кор, маблағро ҷамъ кунӣ ва баъд кор накунӣ буд, ҳама диққата барои 6 моҳ оянда боз барои таҳсил анҷом диҳӣ. Намешавад? Ба фикри ман намешавад. Не, мешавад. Дурӯғ. Агар ки гӯям намешавад, нодуруст аст. Неки аммо ҳар як шахс шароити худашро дорад, мисол мувофиқи шароити худаш аст ва барномарезии худашро дорад. Мумкин дар ояндаи наздик. Неки мешуда мекорад. Ман қабул дорам ки мешавад масалан 6 моҳ ту аз ҳама корро чӣ кардан. Мешавад. Ҳозир саволи масалан баҳсе ки мо дар инҷи шуд, масалан гуфтед ки дар Тоҷикистон бояд дар масалан чунон ки мо медонем, уже зимистон шуда дар соҳаи масалан байналмилалӣ масалан чи компанияҳои бузург сохтан, оне ки дар Тоҷикистон баҳорай гуфтем. Баҳоре ҳастае ки дар онҷо мисол мо наметавонем ки меваи дилхоҳи худ моро гирем. Масалан мисле ки дар Антарктида шумо картошка корӣ содед. Но, не, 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 не. Тоҷикон танҳо нигоҳ кун, маҳсулоти рақамӣ танҳо барои тоҷикони Тоҷикистон бояд набошад. Барои тоҷикони тамоми сайёра соз як маҳсулот. Ман ба он мақсад гуфтам, бачаҳо аз Канада бо ман суҳбат мекунанд. Бачаҳо бо Амрико суҳбат мекунанд, ба мисли ки ҳозир мо суҳбат дорем. Ва ваё намехоҳанд ки рӯшон нишон диҳанд, не як ҳаризо мегӯянд. Ва барномасозо дар ширкатҳои бузург бузург, дар яташ дар Uber кор мекунад, ҳамчун барномасоз дигар. Мегӯям бача биё IT омӯз дар қисми backend-ша навис. Мегӯяд ки не, ина касе истифода мебарад. Вай рост мегӯяд. Вай намехоҳад ки соати кори даҷо мумкин вай $15, $18 дошта бошад. Миёна барои мисол. Ва ин мега ки ман зангир, ман қалинг ҷамъ карда истам, ман намехоҳам ки қатъиам даста шавам. Ройгон мега намехоҳам кор кардан барои 5 соли ояндара. Дуруст, дуруст. Фаҳмидӣ? Аз як рӯ ваям рост аст, ваям бояд фаҳмӣ. Вале агар ки мегӯ ки агар мо накунем, вай накунад, ту накунӣ, мо накунем, кӣ мекунад? Мо мекунем, устод, мо мекунем. Ба шар, масалан, дар ҳолате ки яке истиқлол расем, ба як истиқлоли молӣ расем, ки баъд дар онҷо гӯем, ки ҳо, ана кума дар пайи орзуҳои Тоҷикистонро ба пеш бурдам. Не, албатта, ин ки масалан ишқи ватани худат пеш рафтан, ё ки шумо вақте ки дар Тоҷикистон берӣ мешавед, мефаҳмед, ки масалан ватан чиз асту ва ки лицои ватан чӣ хел аст. Барои ҳамин ҳар як каси, ман намедонам, ман худам мегӯм, ба фикрам, бисёре аз моҳо дар дил мо аслан мехоҳем, ки давлати пешрафта, давлат мо дар қатори давлатҳои пешрафта, савод, IQ-ш баланд ва ин хеле чиё бошад. Барои ҳамин ғояте ки мо ба истиқлоли молӣ расидем, иншоаллоҳ, бо баргашта ба Тоҷикистони худамон ягон мева ё ягон чизе мекорем дар ин баҳораш. Сад, вале ту фикр намекунӣ, ки дер мешавад? Аллакай до вақт аллакай ҳамун боз ҳамун заминҳоро мардум мегирану аллакай коридагӣ ҳастанд. Дуруст, ҳамеша ман гаранг мешавам, ки чӣ хел мо Аллакай сини сол нигоҳ, кози масъулият надорӣ, мисол, зану фарзанд надорӣ, дигар дигарҳо, ҳамун худу тасиму модарат барои мисол оддӣ гирифта. Вале агар калон кишидӣ, зандор шидӣ, намедонам, фарзанддор шидӣ, аллакай вая хӯрондану пӯшондана касе аз берун намекунад ва баъдам хел вобаста мешавӣ. То чил кишидӣ, вай бача аллакай синфи 18 сол, бо вай бо мушкилиё боз зиёд шудан мегирад. Яъне фикр намекунам, ҳамин насли 18, синни соли 18 то, намедонам, ба гуфти худат, 25 давраи хуб нест барои ҳамин ширката сохтану боз ҳамун, намедонам, 4 соат, 5 соат барои нон хӯрдану об бурдана кардану баъд бурафтан. Яъне чӣ фикр дорӣ, дӯсти азиз, кадомша риски калонтар аст ба фикри ту? Ман медонам, ки ҳардуш мушкил аст, аммо кадомаш риски калонтар дорад: ҳозир накардану истодан ё ки интизор шудан ва ё ин ки аз 25 боло рафтан баъд? Албатта, ҳозир истодану мисалан ҳеҷ кор накардан, мисалан, як асосан маънеи мисалан ҳеҷ кор накардан ин хеле не, ки мисалан шумо наомӯзед. Бояд ама вақти холиро барои омӯхтан ҷудо карда, мисалан, як сол ё ки ним сол барои хотири омӯхтан ва дальше корро шурӯъ карда дар давоми 5 сол. Лекин дар ҳақиқат одаме ки 5 сол мисалан тамбалиро дар як тараф монаду барномарезии хуб кунад, дар 5 сол ба ҳама намуд, масалан, ба ҳама намуд гуфта не, но ба муваффақияти молиявӣ мерасад. Ва дар ҳаминҷо баҳси ман яке ҳозир ман худам проблемаи худамро гӯям то ман фикр карда истодам, ки мисалан, ҳо, дуруст, ман метавонам, ки соҳиҳи IT-нда хай омӯзаму, леки ба дараҷаи мисалан senior ва дигар дараҷаҳои баланд бурояму, дар ҳамин ҷо баъд кор кунам, як ҷо ойлӣ гираму кор кунам ё ки компанияи худ ма кушоям. Не, ки бо як тарафи дига сарам чӣ мешавад, як фикр дига мезанам, ки масалан, ҳо, дуруст, ман инам хай илм, савод, албатта, дуруст дар кор, не, ки метавонам, ки ман ягон бизнес кушоям, масалан, ё ки ба бизнес равам. Ако бизнес хуб, масалан, бизнесе ки масалан дар Россия мо ҳастем, сухофрукты ё дигар дигар чиое ки масалан ман метавонам кушодан ё ки кушодагӣ ҳастам, ҳамино мана дига намемонад ба барномасозӣ пашти наздик шавам ва мана дар ҳамин вақт бера карда истодааст. Ман нигоҳ кун, ҳозир ҳамин тиҷоратое ки ту гуфтӣ, Холид, мо насли нав ҳастем, синни соли мо ҷавон ҳастем, ҳам хел аст. Ҳозир ҳам тиҷорате ту гуфтӣ, тиҷорате ки хариду фурӯш, мисол, ҳамин модари ма 65 сола ҳастанд. Ман агар ҳам 10 000 евро равон кунам, вай метавонад, ки ҳамун семечкаи симбои сиёҳ ку ман ҳама маҳсулотҳоро аз корвон гирад, биёрад, аз Саховат фурӯшад. Ҳамина ҳама карда метавонад. Ё ки як аз дигара мети, мегӯй, ки 1 сомонӣ хар, дар инҷа 1,5 сомон фурӯш. Ҳама ҳамин кора карда метавонад. Ҳар як одаме ки навиштан, хондан метавонад, метавонад ҳамин кора карда. Вале ту ҷавон ҳастӣ, ту насли нав ҳастӣ. Ту оё ин арзанда аст, ки вақти аз ҳама ҷавонта ба як коре анҷом диҳӣ, ки агар ки лаззат барӣ, бале, зебо аст, ин арзанда аст, вале ту мехоҳӣ, ки мисол ширкатҳои бузург созӣ, як, намедонам, Apple-и нав бошад, як идеяи нав, барномаи нав, app-и нав, замимаи нав бошад ва ту вақти аз ҳама муҳим қимата ба дигар роҳ бурда масраф карда истодаӣ. Яъне чӣ фикр дорӣ ҳамин? Ё ки намешавад, ки якча аз ҳамун тиҷоратҳо якча созӣ барои 5 соат? Дӯстон, ҳар ки ҳар хел аст, но имконият як чизе аст, ки барои ҳар як шахс ҳар хел аст. бале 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 Мумкин ман дар имкониятҳое бошам, ки ба ман ки маблағ ҳамчун хай маблағ ба ҳама дар корӣ, но ба ман заруртар бошад ва ман маҷбурам, ки масалан барои хотире ки ба ҳар ду мақсадам расидан, вообще хоб наравам, даже масалан шабо хонам. Рӯзо кор равам 12-14 соат. Ман ростиш ҳамин худам кор мекардам, ҷое ки кор мекардам, ҳам барноманависӣ мехондам. Қариб як сол пеш шурӯъ карда будам. Бовар кунед, ман агар соати 7 мерафтам, то соати қариб ки 10 шаб, то соати 10 шаба кор мекардам дар ҳамон ҷои корам. 7-8 мерафтам то 10 шаб. Но бо барноманависиро, масалан, C++, дига чизҳоро дар он курсҳо бо мехондам, гӯям. Ростиш туғри намегирифт. Ё дар як сол ман дар донишгоҳи Бохтарам хондам, дар донишгоҳи Бохтар хонда будам. Рӯзҳо, масалан, мерафтам дарс, кор мекардам, шабҳо кор мекардам ва меомадам, дар дарс хобам мебурд, дар дарсҳо қафо меғалтидам. Барои одам азоб айда ки ҳар якша чӣ кардан. Проблемаи ҷавонони мо ранги манам, манам яке аз ҷавонони Тоҷикистоне ки ҳамин проблемаро ҳама дорад. Аку бисёр аст, масалан, ҷавонони мо чӣ кор мекунад? Худша бой метиҳанд, мегӯяд: «Хай, намешудааст, ба тақдири ман набудааст хондан, маҷбурам ки ҳамин пула ҷамъ кунам, ҳамин проблемаома бинам ё ки ани чизоро буд кунам, ки дар ҳамин хеле вазъияте ки, яъне ки на чандон хуб аст бароям». Барои ҳамин, мутаассифона, халқи мо ё ки ҷавонони мо ба ҳамин самт рафтодаанд. Ин самт, яъне ки, ахираш маълум ай, ахираш бесаводӣ, яъне ки як умр коргар шудан ва ҳама хеле чизо аст. Хоб, нигоҳ, Холид, ба фикри ман ҳамин ҳикояро ба ту нагуфта будам. Холид, шумо дар ҳамин ки айб дорад? Холид, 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 як хоҳиш мекунам, ман фаҳмидам туро. Ман акун ман туро хеле гӯш кардам, 2 дақиқа гӯш кардам. Хоҳиш мекунам, як дақиқа ма дар вақте рафтем. Ту ҳамин ҳикоя маро, ба фикрам, шунавидагӣ нестӣ. Ма чандин маротиба гуфтагиам, ки ту бояд ки як ширкате да рави ки мисол, дар соҳаи IT агар ту оғоз кунӣ, як ябора Python developer нарав. Як бор дига такрор кардисам: як ябора mobile developer нарав, як ябора киберамният нарав. Охир оё абарқудрат туро дарҳол ноумед мекунанд. Ман Nokia, дар ҳамин Бидгош, дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, Nokia аст, дар ҳамин ду қадам раҳ аз хонаи ман, зиёда аз 100-та ариза равон кардам соли 2020. 100 дона ариза равон кардам. Ман қади дӯсти ҳиндустонӣ манам равон кардам, ваям як дӯсти дигар аз ҳамкурси дигарам аз Туркия буд, дар Атос. Атосам яке аз ширкатҳои абарқудрат барои IT support. Марам ариза равон кардам, ваям ариза равон кард, чунки вай туркиро медонист, вай дар ҷои кора додан. Ман туркиро намедонистам, ҷои кор мара надодам, чунки вай бояд ҳамун лоиҳае ки вай кор мекард, бо Туркия буд ва лоиҳае ки дар забони инглисӣ. Дар Лаҳистон, агар ки донӣ, рақобат зиёд аст, аллакай забони инглисӣ бисёриҳо медонанд. Ана барои ҳамин ма зиёда аз 180 ариза равон карда будем соли 2020 то 2021 охируш. Мар ҳама рад мекарданд, ҳама рад мекарданд, ҳама рад мекарданд. Рост мегуфтанд, ки мо нест. Рости манам рост. Мисол, ман як бора нарафтам ба mobile developer, Flutter, дигар. Ман як таҷрибаомӯзӣ ворид шудам. Ман бача рафт таҷрибаомӯзӣ, ягон ҷо таҷрибаомӯзӣ супоридӣ. Касе нагуфти, ки ройгон кор мекунӣ барои 6 моҳ оянда. Рафт дар Яндекс гап зан, ки рӯз бахайр, ном ман Холид, ман мехоҳам, ки ба шумо ройгон кор кунам барои 6 моҳ ояндара. Ман гуфтам ку, имконият, имконият. Не, гуфти ҳамин гапа ё ки не? Ягон бор ҳамин кор кардагӣ? Не, фаҳмам, вақт нест барои ҳамин. О, чӣ вақт нест? Як соат вақт мегирад барои ариза равон кардан як ширката. 10-та ариза равон кард, рӯз LinkedIn дорӣ? Дуруст, ман 6 моҳ вақте надорам, ки бирвай бепул. 6 моҳ не. О, окей, ана инҷа ҳам гап аст. Бале, узр, ана иншам ту тавонисти ҷавоб гуфтан, вале вақт барои ариза равон кардана не. Мисол, хай, ба маоши камтар чӣ? Ба маоши камтар чӣ? Шумо қариб ки чанд ҷо ариза равон кардагиам ба ширкатҳои Дубаи, масалан, дар Дубай ҳастам, бисёр ҷо онда ман, бовар кунед, ариза, резюме ки, масалан, стандарти ҷаҳони ворид, нормальный тайёр кардам, масалан, даже интервю додагиам, но мутаассифона junior. Чанд бор, чанд маротиба, чанд маротиба? Рақам гап занед, хоҳиш мекунам, рақам. Ина ман 180 маротиба, барости, комилан зиёда аст, намедонам, мумкин 170-таш аризаҳои мара ҷавоб надоданд, ҳашти дигаш интервю да ғалтидум. Мисол, ҳатто ман таҷрибаомӯзӣ рафтам Волво, да мара рӯйрост ҳамкори худум, ки senior буд, мара ғалтон, гуфт, ки Ризо, ту бура як сол дига бо таҷрибаомӯзӣ биё. Мара дилма шикаст. Агар не, ман 6 моҳ қати вайҳо будум. Рӯйрост гуфт, ки мо намехоҳем, чунки ту 6 моҳ будӣ, натонисти омӯхта, рақобат зиёд буд, бачаҳако аз Лаҳистон буданд, аз Ҳиндустон буданд. Ман натонистем ҷои кори ҳамчун Flutter developer будан, натонистем, аз 3000 евро маҳрум гаштум. Ман ноумед нашидум, боз дигар ширкатҳо рафтам. Ман, бача, дунё ба охир намерасад. Ина ҳамин сол баъди донишгоҳам тамом кардам, ман гуфтам, ки дигар дар Лаҳистон зиндагӣ намекунам, шояд ки ман Душанбе баргардам, вале аз як рӯ артиш буд, не, гуфтам, ман бояд ҷаши истум. Дидем, ки аллакай имконият тиҷорат аст. Айтиомода расман ба қайд гирифтем. То имрӯз ман оз намедонам, ки то куҷоро ман мерам. Ин роҳи ман умуман намедонам, ки чӣ гап мешавад. Ман ҳамин кора карда истодам, ҳамин кӯракӣ. Ман мақсад дорум, нақша дорум, ҳамдаста дорум, стратегия дорум, эҷод мекунам, вале ман ҳамин корро анҷом дода истодам. Мисол мара бача мегӯянд, ки биё хона гир. Мара оча мегӯянд. Бале. Шумо розӣ ҳастед, ҳозир ҳамин ҷои коре ки карда истодед, ҳавая тамом, апага кор набуроед, ҳамаи қувватона дар селатона дар ҳамин IT мозӣ монед? Бале. Бале. Ман розӣ ҳастам, чунки ман чунки аммо барои ҳама вақта не, танҳо барои як сола. Барои як сол ман аллакай ҳамун сейвинг маблағи муайяна дорум ва меравам, яъне сармоягузорӣ, мисол барои нону об хӯрдан. Кай ният доред шумо, ки масалан корро бас кунеду пурра дар пои IT омӯз? Вақте ки ана ҳамин IT омӯз маоши имрӯзаи мара тиҳад, ан вақт. Бале. Чӣ? Значит, ҳеҷ вақт. Ана боз мегӯм, агар ки ҳеҷ вақтам боша, ҳеҷ вақт ман кор мекунам дар дута. Ин мушкил нест, бача. Ман дар рӯз агар 6 соат кор кунам, зиёда аз 16 соат дигар дорам. Одамо 4 соат кор мекунанд. Мада мушкил нест. Ма, дӯсти меҳрубон, ма аз ин корм лаззат мебарам. Мисол, ман аз офис намерам, идора ҳама аз хона аст. Ман дар ҳафта панҷ рӯз кор мекунам ва ҳатто бо ман рухсатӣ дорам. Ҳатто ку ман аз ширкат ман мегӯм, ки ман тӯли ин сол акай соли сеюми таҷрибаи корӣ мешавад, бо ман дипломи аврупоӣ дорам, зиёда аз 30 рӯз, сию чанд рӯз ман аллакай рухсатим бо мешавад. Боз ман метавонам, ки сию чанд рӯзи корира ба рухсатӣ кунем, боз як моҳи дигар off гирам, day off, як моҳи дигар гап ки кор намекунам ва бо дар айтиомӯз мегузорам. Ин мушкил нест, ман метавонам ки Бале. Ранги шумо, масалан, ранги шумо одам, бачаҳое ки хеле имконият доранд, ки ҷавонони тоҷике ки ранги шумо имконият доранд, хеле маҳдуданд. Бисёрашон дар Россия. Ма шароити асосан ба фикри мо бояд дар бораи ҳамин шароити ҷавононе, ки ба Россия меоянд, амино бояд баҳс кунем. Албатта, ма боз гуфт, дар ин бора ма шуморо ман танҳо аз ҳикояи худам гуфтесам. Дӯсти меҳрубон, ту ҳикояи худро гуфтӣ, ман эҳтиром дорам ин гап ба фикри ту. Манам ҳикояи худ ма гуфтам. Яъне ҳар як кас ҳар хел вазъият дорад, ҳар кас зиндагиро ман наметавонам фаҳмида ва ёра ва турам шояд ки зиндагӣ маро натавонӣ фаҳмида. Мара мушкилиёра дорум, тура мушкилиёра. Мисол, ман як ҳафтаи охир баростӣ бемор будум, натавонистам навори зебора бояд гузорам. Дар коммент ҳар кар гап нависанд, мара дурӯғгӯ бироварданд, мара гӯшчапар бироварданд, ки ту 2 ҳафташи навор накардӣ. Яъне вале ма бо имрӯз биромадам, бо дар бо мардум суҳбат дорум. Ҳар як кас мушкилӣ дорад, 100%, вале бояд ноумед нашавӣ, бояд нагӯӣ, ки намешавад. Мисол, 10 соли оянда дам натиҳад маош ку, ман тайёрам кор кардан, ҳамин хел тайёрам кор кардан рафтан. Мисол, ма як сол, 10 сол не, як сол ман инро имконият додам, ин идеяра. Як сол дам муваффақ нашид, мушкил нест, мепартем ва як идея дига оғоз мекунем. Абача, Марк Закерберг пеш аз он ки Фейсбук оғоз кард, чандта чат системаҳо сохт, чандин корҳои дигара кард. Сомонтиҷира бин, Абдулло Қурбонов шафтолутиҷӣ сохт, пас он бо сомонтиҷира оғоз кард. Яъне ин боз мегӯм, ки бале, менютиҷи як қопча идео буданд, ки муваффақ нашидану касе дар бораи онҳо гап намезанад, вале онҳо ба ту бисёр чиза меомӯзанд. IT омӯз ширкати аввали ма ҳастай. Не, ширкати аввали ма Ютуб, ин тиҷорати ма аст. Тиҷорати аввали ма Ютуб аст, то имрӯза муваффақ нест, аммо барои мара 1000 обуначӣ муваффақ аст. Яъне муваффақ ба ту чие дар, яъне муваффақият ба ту чи аст? Барои ма муваффақият 1000 обуначӣ буд дар синни 16 солагим, ки ман аллакай ютуберум. Уже якуним ду сол шуд, ба фикрам, Технотоҷ гуфтагӣ то компания ранги ами шумо буд. Аввал Технотоҷ академия буд, бо охир чишаш кардем, масалан, услуга медодем, масалан, вақт вебсайт, вебсаҳифа месохтам, мисол, ва дигар дигар чизо. Но мутаассифона дар Тоҷикистон, масалан, заказ гирифтан ё ки камай, редкий, редкий аст. Шояд ки ту касбӣ набудӣ. Ман бачаҳоро медонам, ки чунон ҳамин тиҷорате гуфтӣ, вебсайтфасозӣ, бо Амонатбонк кор мекунанд, бо Тоҷи бо бонкҳои калон кор мекунанд ва ё хизматрасонӣ зебо доранд, профессионаланд, касбиам ва ё почтаи электронӣ зебо менависанд, расман ба қайд гирифта шудаанд, қонунҳо доранд. Ту ин тиҷорат ҳамин ҷоша фикр кардагӣ ҳастӣ? Дуруст, не. Не, ана барои ҳамин айби ту аст инҷа. Мисол, ҳозир ман ҳаргиз туро бовар намекунам, мисол, ки бо ту ҳамкорӣ кунам, чунки ту на қонун дорӣ дар ман сонета дидум, на қонун дорӣ дар унҷа, на бо ман намедонам шартнома мебандӣ, намебандӣ, дар ягон ҷо андоз меспорӣ, намеспорӣ. Ин чизо ба ман муҳим аст ҳамчун тиҷораткор, касбӣ. Ман профессионал ҳастам. Мисол, ҳамун бонки Амонатбонкам вай мехоҳад, ки ба ту 10 000 не, садо ҳазор сомонӣ пардохт кунад, то ки вай дар система нависӣ. Ту оё ҳамун корро карда метавонӣ бо боварӣ, бо таҷриба? Оё коди ту раҳак карда наметавонанд? Оё ту ҳама инора амнияти вайро ба кала мегирӣ? Оё расман инора қонун нигоҳ мекунад? Баъдаҳан ҳарчи гуфта мешавад, вале дар асл кор кардан аст. Мисол, сабаби ки ҳозир айтиомӯза мо то ҳол намегӯем, ки мо расмӣ, то ҳол намегӯем, ки мо тайёрем. Мо мегӯем, ки ба тест қабул мекунем курсҳоро, чунки мо нақша дорем, ки боз барнома созем, замима созем бо дигар технология, ба мисли Lorem, бо PHP созем, умуман фронтенди худмона, бэкенда, админ панели худмона дошта бошем. Мехоҳем, ки бо Flutter, бо native, бо Kotlin, бо Java дар Android нависем ё ки бо iOS равем. Ҳозир ҳар гуна технологияро ман кофта истодам, ман ҳама ина ба кала мегирам, ман тайёрам, ки ба суд равам. Агар ки ягон кас муштариёи ма ягон кар, оле одамот рақобат зиёд мешавад, мардум тура туҳмат мекунанд, мардум тура ҳар гап мезананд, тайёр ҳастӣ ба ҳамаи ин? Тиҷорат осон нест. Мисол, паго тура мегӯянд, ки ту ин қадар андоз насупоридӣ. Бояд ҳуқуқшиносҳои зебо дошта бошӣ. Ширката сохтан як кас намесозад, ширкат як оила аст, оиларо ту бояд ҷамъоварӣ кунӣ. Ана марам пеш аз ҳамин моҳи сентябр то моҳи ноябр ҳама бачаҳакои хеле бачаҳакои онлайн, ҳамин бачаҳакое ки таҷрибаи корӣ надоштанд, қабул мекардум. Аммо ман гуфтам, ки намешавад ширкат сохта. Пас он ман одамои касбира, одамое ки аллакай таҷриба доранд, донишгоҳ рафтанд, дар ширкатҳои бузург кор мекунанд, ҳозир ҳамдастои ҳаммуассисои ман касбӣ ҳастанд вайҳо. Хоб, ана вайҳоро қабул кардем. Мо ҳамагӣ 20 соат кор мекунем дар ҳафта болои айтиомӯз. То ҳол мо бисёр қонунҳо навиштем, то ҳол мо бисёр чизҳои тоҷикона кардем. Мо аз хориҷа аз бо фрилансерҳо кор кардем, мо аз Udemy копӣ кардем ҳамун қонунҳоро, мо бо тоҷикӣ кардем, тоҷикона касбӣ кардем, мо маблағ масраф кардем. То ҳол мо даромад нагирифтем. Баъд чӣ? Мо медонем, ки як рӯз не, як рӯз, имсол не, соли дигар не, 5 соли дигар не, 10 соли дигар не, як рӯз барои ту муваффақ, барои чӣ хеле кам дӯст ҳаммуассисе ма гуфт: муваффақият барои ма бародари ма ворид шуда курси мара хондан аст. Ин ҳамин аст муваффақият барои ма. Барои мара, барои ман муваффақият, барои ма як ҳамзабони ма, як кас омада ин ҳамин пахши мустақима бо ман суҳбат кард, ин барои ман муваффақият буд. Ина бо Холид суҳбат кардам, муваффақият буд ин. Агар не, Холид вақти азизша намеомад, бо ман суҳбат намекард. Ин ҳамин муваффақият барои ма. А барои ту агар муваффақият миллион доллар бошад, рав, миллион доллар кор кун, муваффақият барои ту бошад. Агар ки барои ту муваффақият, намедонам, садҳо ҳазор обуначӣ бошад, вай аст муваффақият ба ту. Ҳар як кас муваффақият ҳар хел мебинад. Дуруст, яке дуруст. Баҳс аз он гирем, баҳсе ки масалан барои Тоҷикистон кор кардан, лек всё равно тарафи потенсиалашам дидан дар кор, ки то ягон зиндагита паса пеш бурдан метавонӣ, баъд барои ҳамон чӣ кун. Ҳоз шумо масалан мана гуфтед, ки ту чӣ ба фақат бериноро нигоҳ мекунӣ, масалан мехоҳӣ бари дигар одамо кор карда, масалан Тоҷикистони худро обод накунӣ. Не, ман нагуфтам тоҷик, не, ман гуфтам, окей, манам боз ба дигар ширкатҳоро кор карда истодам. Ман бачаҳоеро гуфтам, ки аллакай солҳои сол як ширката истодану бореам фикри як код, як видеодарс, як муҳтаво, як мақола барои тоҷикзабонҳоро накардан. Ман гуфтам, абача осон аст, абача морам нон меёбем барои дигарро кор кардан, морам то ҳол ғуломи онҳо ҳастем, агар ихе фикр кунӣ. Вале мо ин ягон ҷо бад надорад, ту меомӯзӣ аз онҳо. Мисол, ман рафтам инамин як ширката кор кардам барои 2 моҳ. Баросӣ ман ранг 16 соат рӯз кор кардам, чашмом саб сурх буд. Ҳамин тобистон, ҳамин вақте донишгоҳ хатм кардам, ман гуфтам, ин зиндагии ман бояд нашавад. Ман бояд тарк кардам. Ман ҳамун ширкат буд, ки ман ширкати худро оғоз кардам. Гуфтам, ки ман меравам айтиомӯз дар YouTube эҷод мекунам. Пас он оҳиста оҳиста тиҷорат шид то имрӯз. Ҳозир ягон бузургам нестем. То ҳозир мора мумкин ҳамин 10 000 одам баъд аз барномаи китобхон шинохт, гуфт, ки як бренде ҳаст, ки маҳоратҳои рақамиро метавонад, ки иваз кунад, хизмат расонӣ. Мо ояндада нақшаи калон дорем. Мо нақша дорем, ки ҳар рӯз навгонӣ кунем, технологияи нав истифода кунем, омӯзем. Асоси омӯхтан, ман медонам, чӣ қадар омӯхтам. Ман ҳатто наметавонем кор бо одаморо, чӣ хел кандидати нав интихоб кардан. Забони тоҷикӣ ман зебо набуд. Чунон зебо суҳбат мекунем, ки назар ба 5 соли пеш Ризо дар ҳақиқат пеш рафт. Ман шодам аз ин ҳастум, шод аз маблағ нестум. Ман мисол, ҳамон маблағе ки ман мегирам, ман шодам, ки мара зиндагӣ ман мебарад аз инҷа. Ин кишвар барои ман ҳама чиза фароҳам овард. Ҳуқуқшиносое ки ман ҳамкорӣ дорам ва дар дастаи ман расман шартнома надорам. Ман танҳо тиҷораткори инфиродӣ ҳастам, соҳибкори инфиродӣ ҳастам ва ваён соҳибкори инфиродианд. Бо ё шартнома мебандум, дар инҷа дар андоз менависем, ки ҳамаи андозои мара ва ё супоранд. Хоб, ман ба ё маблағ пардохтам, мисол, 50 евро барои 250 инвойс андози мара ҳисоби китоб карданд. Хоб, а пас он дар инҷа бачаҳакои забондона пайваст кардум, як барномасоз пайваст кардум, яке дигар бачаҳакои шабакаҳои иҷтимоӣ, ки то ки Инстаграм, Фейсбук, дигарро бинад. Ама худум ҳама ина кор мекунам. Мо ба воё сармоя додум, мо ба воё як даста кардем, шартнома дорем. Дар оянда шумо ҳисоб кардагед, мисал, аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳисоб кардагед, ки дар оянда барои шумо ягон маблағи муайян метиҳад ҳамин айтиомӯз? Аз ҷиҳати иқтисодӣ не. Ҳисоб кардагӣ не? Шурӯъ кардед? Чӣ? Шумо чӣ хел шурӯъ кардед, ки дар ҳолате ки масалан ҳамин аз ҷиҳати иқтисодӣ шумо ҳисоб Барои мо маблағ айни замон муҳим нест, мегӯм, дӯсти азиз. Мо ҳозир минуси 18 000 сомон ҳастем, ту намедонӣ? Барои мо муҳим нест, абача ма 18 000 наметонистем, ки равам як ду моҳ дар, намедонам, дар Бали зиндагӣ кунам, ба равам Узбекистон ё ки, намедонам, равам ба ягон кишвар. Ҳамон аввалам умед надоштед, ки ин пул гиред? Ман лозим нест, минус равад. Ҳатто ҳамин навори видеои ман чанд маблағ овардан то имрӯз? Ягон танга. Зиндагӣ ма, ман зиндагӣ мекунам, зиндагӣ ма аз маоше, ки имрӯз аз ширкату мегирам, аз вай солҳое ки ман кор кардам, аз ҳамон ман сармоя дорум. Ман дар инҷа сармоягузорӣ мекунам, мисол, дар ҳамин айтиомӯз. Орад, наорад маблағ барои мо муҳим нест. Аввалин дараҷа муҳим ҳаст, вале дуюм дараҷа. Ора наора но мушкил нест, чунки ман бовар дорам ки маблағ, ҳамин рақамҳо, обуначӣ метавонад ки туро аз орзуи бузург аз байн барад. Э бача, ҳамин бачаҳо футболбоз мешаванд аз дунболи маблағ на, чунки вай дӯст медорад гол заданро, баъд меравад дигар. Маблағ муҳим аст. Нигоҳ кун, мо нигоҳ кун. Яъне қонуни муваффақияти агар донед, масалан коре ки ёки машғулияте ки дар вай маблағ набошад, ҳамеша муваффақ не, вай уже ҳамеша муваффақ нест, яъне ки ба дараҷаи максималиш намерасад, яъне ки пешрафти рақобатпазир намекунад. 100%, 100% намекунад. Ҳатто мара ҳамин тиҷорат, ҳамин тиҷорат ҳози бачаҳо аз нависанд рӯз дар почта электроникӣ мехоҳанд ки харанд. Аз Душанбе мактаби барномасозӣ мехоҳанд ки ҳамин тиҷорат харанд. Рӯи рост мо ба ҳамвасиён гуфтем, гуфтанд ки не. Гуфтанд ки мо тайёрем ки ройгон намефурӯшем ина. Баростӣ инаме дирӯз дар Телеграм навиштанд ки мактаби барномасозӣ мехоҳанд сохтан ва ҳамин IT омӯз домен ба вай писанд аст. Ма гуфтам не. Мо гуфтем ки не, намефурӯшем. Ин як, ин як. Ки агар ки мо фурӯшем, фақат академия ё ки дар оянда академия нест, ин омӯзиш, ин Udemy аст барои омӯзиши маҳоратҳои рақамӣ. Ту метавонӣ ҳама курсҳоро гузорӣ дар уҷа. Ва на танҳо ин, мо дар нақша дорем ки мисол ҳозир омӯзгорон бо мо пайваст мешаванд. Хоб, омӯзгор пайваст ки шуд, аз вай мо 70% маблағ аз 100 ҳаз як курсе ки вай савдо мекунад, 70%-ша ба вай метиҳему 30%-ша ба мо мегирем. Ау 30% аз 30% мо андоз меспорем. Бо мо hosting plan ҳо дорем. Мисол ҳозир як қопча маблағ масраф шуда истааст. Ман hosting plan дорам дар AWS, дар Amazon. Хоб, аз Amazon барои наворҳоро дар уҷа host кардан, дар уҷа мо маблағ масраф мекунем ҳар моҳ. Мо домен дорем ки hosting герда барои домен пардохт мекунем, барои hosting пардохт мекунем. Медонӣ қадар одаморо ман бачако омадан таҷрибаомӯзӣ дар IT омӯз, барои вайро ман интернети вайро пардохт кардам. Ино ҳамашон барои чи? Чунки ман дӯст медорам, э бародар, ман омӯзиш омӯхта истодам, ройгон ҳамин омӯзиш мерав як каса пардохт мекунӣ то ки омӯзӣ. Ана ҳамин ҷамъ ман одаморо пардохт карда истодам то ки маро омӯзонанд чӣ хел бо одамо кор кардан. Ин аст чизе ки ман дӯст медорам ани замон. Фаҳмо? Ва оянда маблағ меорад набиёрад парвои надорам. Ба иқтисодиёти IT омӯз шумо фикр кунед, чунки дар оянда барои хотир пешрафт кардан, рақобатпазир будан ба қуллаҳои баландтарин яке расиданаш, албатта маблағ бояд дар ин ҷараён бошад. Албатта, аммо дар аввал оё лозим аст маблағ ё ки не? Дар аввал мо танҳо орзу дорем. Ӯ вақт рафт, баъд ба ӯ бора фикр мекунем. Дар вақте ки мисол як моҳда агар ки намедонам 1000 10,000 сомонӣ овард, намешавад. Мисол бояд шумо ҳоз боз гуфтам ҳисоб мекардед ин чиза. Охи ҳозир ман ҳисоб китоб дорам, аллакай дар нақша дорам айни замон дар миро ки бале чикор кунем. Вале шумо ҳисоб кардагед аз иқтисоди фоидаша. Иқтисоди фоида мо мисол қонунҳо навиштагием, қонунҳо дар ҳамун сомонаи мо ҳамин ҳафта бояд нашр кунем ки чӣ қадар фоиз мо мегирем, аз кадом мисол PayPal фоиз мегирад, ё Stripe фоиз мегирад, ҳама ин ҳисоб албатта кардагӣ ҳастем. Муаллимон чӣ қадар даромад меоранд, баъд аз андоза мо дар ин кишвар чӣ қадар месупорем, ҳама ин рӯи рост аст дар барои мардум, барои ҳар як истифодабаранда IT омӯз. Хоб, ва агар ки як сол мо вақт додем бо ҳамвасиён, як сол дар бораи сомона кор мекунем. Агар ки сомона писанд наомад, бо дигар технологиҳо қатъи мерем. Оз нақша дорем ки Laravel ва PHP-ро истифода барем. Хоб, барои backend ва дар аввал HTML, CSS, JavaScript худмон созем бо фрилансерҳои Upwork, мисол Upwork, Fiverr, бо онҳо, бо бачаҳои ҳиндустонӣ ман дирӯз суҳбатҳо доштам ва вайро як кор карда бо вайо қатъи масраф мекунем, бо инвест мекунем 10,000 дига сомонӣ. Хоб, мушкил нест, рафт тамом. Ман тайёр ҳастам, ман барои тиҷорат масраф кардан, ман боварӣ дорам ки вай маблағ агар масрафам шид, вай ба ман илм меорад, омӯзиш меорад. Хоб, агар ки муваффақам нашуд, агар ки муваффақ нашуд, бо манам як тиҷорат дигар мегӯям. Мисол ман як идея дига дорам, мисол ки як барномаи dating app, мисол ба мисли Tinder вая созум, ваям нашид дар ҳамин дувори IT омӯз. Ин як ҳамун чи Tinder ба монанди Tinder, ба монанди Tinder, бале, dating app. Бале. Бале. Барои бале. Дар Тоҷикистон тоғри мегирад? Акун ба қонунҳои Tinder намесозам, ба қонунҳои худмон. Мисол чаро ки музмача сохтан ку бачаҳои мусулмони Британия. Ауҷа ту қонунҳои исломӣ ҳастай, зан бояд гирӣ, яъне ҳамон никоҳ кунӣ, хеле чизро навишта, яке зебо аст вай музмач. Тавсия медиҳам бор истифода барои музмача. Тамоми мусулмонҳои севра вай истифода мебаранд. Бале, бале. Бале, яъне мо ба қонунҳои дохили тоҷикон месозем. Мисол бо дохилҳои, мисол ба санъати худмон. Хоб? Зур мешавад. Бале, яъне ин идеяҳо дӯсти меҳрубон, идея хеле зиёд аст дар бозори тоҷикон. Дуруст. Ту бояд кор кунӣ танҳо дар бораи вай. Аз дунболи маблағ айни замон шави агар ба рости ягон чиз маблағ намеорад. Аз ин гап зани ку ягон чиз намеорад. На вебсайфаи тура касе мехарад, хоб, на ютуби тура касе тамошо мекунад, на ютуб монетизатсия пайваст мекунад. Ҳам бисёр тоҷикон моро тамошо мекунанд ку аз Русия ҳастанд. Оз дигар ҳам монетизатсия маблағ намеорад. Маблағе ки дар аввал меовард. Агар ина барои Орзуву мақсаду илму лаззатш агар видеосозон накунанд, аслан беҳад фоидаи зиёд дорад. Масалан, агар рафт шумо ютуб намедоштед, ҳеҷ ки IT мозӣ намешинохт. Албатта, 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 не, ман монетизатсия дар назар доштам. Мисол, ин фоидаҳошо мас барои ҳамин омада иҷа, бале. Дуруст. Бале. Умедворам, хайр, шароит хубтар шаваду, мисол, тавонем барномарезӣ кардану ба ҳамин Метавонӣ, дӯсти азиз, метавонӣ. Ватан кунем, иншоаллоҳ, дар оянда. Масалан, чуно ки компанияҳои AI кушоем, мисол, компанияҳое ки рақобатпазир бошанд ва тавонанд дар байналмилалӣ Тоҷикистони моро чӣ кунанд, нишон диҳанд. Метавонӣ, дӯсти азиз, ман ба ту бовар дорам, метавонӣ. Дар ҳақиқат, Холид, ту метавонӣ, вале Як саволи дигар, як саволи дигар. Мана, беҳад чӣ гӯям, асабонӣ мекунад. Ман даромадам, дар бораи IQ бисёр таҳқиқот кардагиам. Мутаассифона, дар ҳамун харитаи IQ мебинем, ки мардуми худ мо хело сатҳи паст. Яъне ки ин мешавад, ки общий ям миллат, яъне ки фаҳмишаш кунд бошад, паст бошад. Ҳамин ҳозир дар Европа ҳамин хел мефаҳманд моро. Яъне ки мегӯянд, мегӯянд, ки инҳо фаҳмиши ин миллат хубтар, зураи фаҳмиши он миллат пастай ё хеле хеле ҷудо карда. Охир ҳамин сафорат ҳам муҳим аст, ки ҳамин мусафир ма як чи писанд аст, ки мерави, рӯйрост визат наметиҳанд. Рӯйрост мегӯянд, ки тура мо виза наметиҳем. Рӯйрост мегӯянд. Ҳамин чиз мара месӯзонад. Ана барои ҳамин сабабе, ки ҳамин дигар тоҷикони сайёра медонанд, ки моро барои Амрико рафтан намегӯям, мо бояд роҳҳои бад истифода равем, ҳамчун паноҳҷӯи сиёсӣ интихоб кунем, ки равем, виза гирем. Мо бояд охир омӯзонем мардума, ки рӯйрост мо бояд муҳтаво эҷод кунем бо забони тоҷикӣ. Дӯсти азиз, биё, дигар наравем гузашта аз 20 соли ҳозир насли нав масъулияти маву ту нест. Чаро маву ту як навор эҷод накунем? Чаро ки як навора маву ту барои насли оянда мо бо мегум, бояд мегӯем ба қурбон шудан. Барои чӣ, масалан, ҳозир 2023 ҳисоб кардан, масалан, IQ ҳар як миллата, ине ки ҷадвалаша баровардан, чӣ ба мо IQ мо паст будааст нисбати, масалан, жапонсо ва дигар? Мо он IQ на самом деле дар ҷиҳати ақлию мағзомо майда аст ё ки дар ҳақиқат беақл ҳастем, ки худ мо намедонем? Не, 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 ма ӯ IQ тра намедонам, ки ту дар бораи кадом сомонаро нашр кардӣ, чӣ кор кард, вале тоҷикони доно бисёр. Ана, бача, ту ба фикрам фақат ба ҳам тоҷикони нодон дидагӣ ҳастӣ. Миллат наметавонад, одам метавонад нодон будан. Миллат, нажод, дин, пӯст, қавм, инҳо наметавонанд ҳамаро ту гуфта, ки ҳама бад аст. Ҳамун компания, ки масалан эмо ширкате, ки инро ҳисоб кардагӣ, average и ҳар як country ро нишон додага. Ман дар Тоҷикистона дидам, ки Тоҷикистона дидам, дар Узбекистон, дар Эрон, дар бисёр давлатҳо поёна. Гуфтам, зиқ шудам да. Зиқ нашав, корро оғоз кун. Агар хоҳӣ, ки ҳамн дигар дар оянда фарзанди ту, набераи ту нахоҳад, имрӯз як коре кун барои вайра. IQ пас надошта бошад, имрӯз ширкат соз, имрӯз меҳнат кун, имрӯз навор соз, имрӯз мақола навис, имрӯз китоб соз. IQ-ро худамон метавонем тағйир додан. Албатта, илм зиёдтар кунӣ, маводро зиёдтар кунӣ ба забони тоҷикӣ, вай доно мешавад ҳама. Албатта, одамони худододам ҳастанд, худо тӯҳфа метиҳад ба ваё, вале ҳамин дар Ҷопон на ҳар як кас худо додааст. Ваё вай доштанд, мавод доштанд бо забони ҷопонӣ ё ки дар, бале, агар ки ҳамин мақола зиёд бошад, китоб зиёд бошад, ҳамин гуна наворҳо кам аст. Ин ҳама ҳамин наворҳое, ки дар бораи тиҷорат гап мезананд, дар бораи илм гап мезананд, айти, баростӣ, ба ҷуз ҳамин худам ва бо забони тоҷикӣ дар назар дорум ва якчанд ҳамин дар Инстаграм якчанд бачаҳое, ки ма дар равон кардам дар айтиомӯз, дар чати Слак, гуфтанд, ки Ризо, бин, дигар бачаҳо навор мекунанд. Вале ваё мекунанд, вале навораи кӯтоҳ. Бо навораи кӯтоҳ ягон ҷомеа, ягон ҷо намебарӣ. Ам хел вақт ҷудо кун, биё, суҳбат кун, хеле суҳбати дуру дарози аз дохил баромада, аз ишқу муҳаббати дохилат баромада гап зан, аз дил, скрипт набошад вай. Дуруст. Бале, ва баъд вай метавонад, ки як мардума як зарбаи рӯҳоние занаду гап занад, ки бале, мо метавонем, ки равем, омӯзему, вай кунем, омӯзему, калон шавем. Вале ӯ 15 дақиқа танҳо вай допамин метиҳад, бо вай вобаста мекунад. Баъд дига вай бояд ҳар рӯз биёяд, ҳамун наворита тамошо кунад, ба мисли motivational speaker. Мотиватсия ҳеҷ вақт одамро чӣ намекунад, ҳамеша фаъолият водор намекунад. Ин худи ҳамун мақсаду, яъне ки фикронии худата, ки туро постоянно дар ҳамон роҳ нигоҳ медорад. Бале, нигоҳ кун. Як савол якронам, ки чунон мо медонем, масалан, гуфтам, ку ба фикрам, беҳад проблеми калонтарини Тоҷикистон ҳамин аст, ки ҷавонон ба муҳоҷирит меҳнат мебиёну уже Худашон чиз, масалан, як ҳаёт дар мардикорӣ мебинанд. Мутаассифона, ку редки редки байни онҳо ҳастанд, ки масалан 1% ё 10% вай мумкин ба бизнес худаша роҳи худаша ёбад, но 90% дигар бошад, мутаассифона, ба марди кор рафта аст, ки ин миллата ба бесаводӣ мебарад, яъне ки фақат фуромадан мегирад, мисалан, ҳамун average чиз мо, масалан, ба босаводӣ. Аммо барои ин ки дигар бачаҳо муҳоҷират нараванд, мо бояд маводҳои зиёд созем ва вайро дар уҷа доно кунем. Агар ки муҳоҷират ҳам рафтанд, ягон ширкатҳои абарқудрата ҳамчун шартномаи зебо хати кор кунанд. Вале бо мегӯм, мавод сохтан лозим, дӯсти меҳрубон. Ин вобаста аз ма аст, аз ту аст, аз мост. Аз ҷиҳати иқтисодӣ чӣ тавр мешавад? Охи, иқтисодиёт дар вақте ба пеш меравад, ки як одам маҳорат дорад. Ту маҳорат надошта бошӣ, чӣ хел ширкат бояд созӣ, ки ширкат иқтисодиётро баланд мебарад? Не, шумо манам фикрам нафаҳмидед. Масалан, ҳамин ҷавони тоҷике, ки ба маблағ ниёз дорад, лекин чиз мехоҳад хонад, но хонда наметавонад, чунки маблағ. Боз ҳамин бармегардем ба ҳамун. Ман ба ин одамо тавсия наметим дигар, чунки ман наметавонам, ман дар вазъияти ваё нестам. Ман мегӯм, барои насли оянда, кӯдаке ки 18 сола, вайда маблағ лозим нест. Ҳамин кӯдаке ки донишгоҳ меравад, мисол, ҳозир бача, ман бисёре бачаҳоро медонам, ки ҳозир дар донишгоҳ ҳастанд. Лозим ҳаст, устод, лозим ҳаст. Ба кӯдаке, масалан, 18 сола лозим аст. Уже вай кӯдаке ҳастае, ки уже бузург шуд, масалан, хонаводааш то ҳозир мумкин. Чӣ қадар маблағ лозим аст акун? Миллионҳо барои ҳамун нону оба хӯрдан. Ман бовар дорам, ки ҳар як падару модар тайёр аст, ки абача, падару модарои мо бисёр корҳоро барои моро мекунад. Биё, айби вайро накунем дигар. Ҳама бовар дорам, ки падару модари ту тура чандин маротиба телефони мобилӣ харид дар синни 18 солагӣ. Ва чаро ки ту нахондӣ, муваффақ нашӣ дар дохил? Барои мисоли оддӣ, чаро ки дигар одамо ҳам шароити фароҳам овардаи падару модараш эҳтиром намекунанд? Чаро ки мо ямр нолем, ки падару модарам мада телефон оварда, ҳама коре аз дасташ омад кард, вай падар вай тура дӯст медорад, вай модарам тура дӯст медорад, бародарам, вале айби ту аст, ки ту наметавонӣ. Ҳамин бисёр ҳам дӯстое, ки қатиба суҳбат мекунанд, Холид. Ин гап шумо камтар, ба фикри ман, нодуруст, барои он ки ҳамун фарзанде, ки 18 сола шуд, барои хотири падару модараш хеста муҳоҷират қабул мекунад, ки шутобе ки ҳамин бори вазмине, ки бар дӯши падару модараш аст, аҳвай коста шуд, ине ки ҳамун падару модараш дар ҳамин чизо. Охай, чаро то 18 солагӣ ҳамун имконият истифода набурд, мегӯма? То 18 чаро набурдӣ? Ман дар ҳамин ҷо, бовар кунед, бачаҳое вомехӯрам, ки беҳад бачаҳое, масалан, чӣ гӯем, бо истеъдоданд, яъне ки як истеъдод дорад, як намуди, масалан, хотирии қавӣ дорад ё як фаҳмиши хуб дораду, но мутаассифона, барои хотири оне ки падару модараш мехоҳад азоб накашад, ҳамин ҷо омада муҳоҷир шудагӣ аст. Яъне ки аз ҷиҳати имконият мо имкон, масалан, ҷавонони Тоҷикистон, то ҷое ман медонам, имконияташон хело танга, мутаассифона. Хоб, биё гирем, ки биё хай, ма ба Русия, ма дар Русия набудум борям. Узри зиёд, Холид. Бачаҳои чат, узри зиёд, ма дар Русия борям набудум, ман намедонам, ки зиндагӣ чӣ хел аст дар уҷа, ман намедонам ҳуқуқҳо чӣ хел аст, қонун чӣ хел астай. Аммо ма як савол дорам ба ту, Холид, ки чаро бачаҳое, ки дар кишварҳои аврупоӣ, дар Амрико, дар Канадо, дар Душанбе падару модарашон бой, падару модарашон маблағдор, падару модарашон ҳама чи шароита пеш меояд, ва ё чӣ? Ё ки хай, биё, панҷ ангушт баробар нест, бале, Рамазон, панҷ ангушт баробар нест. Имконият, онҳо имконият доранд, мехонанд, муваффақ мешаванд, дуруст? Не, оё ҳамонҳо чаро намесозанд, намедонам, ягон чиз барои мора, мисол, барои бачаҳое, ки надоранд? Мисол, чаро ҳамун ширкатҳои бузург бузурга мераванд дар Амрико, барои ваё кор мекунанд, намехоҳанд дига баргаштан ватан ё ки намехоҳанд? Медонед, ба фикр ман дар бораи онҳо баҳсам кардан дар кор нест, чунки онҳо теъдоди хело каманд ва проблеми глобалии мо ҳамон бачаҳое ҳастанд, ки бисёртар муҳоҷир мешаванд. Охе, як одам метавонад зиндагӣ як қобча одама иваз кунад, бача. Мистер Би зиндагии миллионҳоро дар Амрико иваз кард ба Ютуб танҳо. Ҳамун як кас метавонад зиндагӣ ҳамватана иваз кунад. Не, ман медонам, нигоҳ кун, Холид, ман бо бисёре аз бачаҳо, барномасозое, ки дар Канадо ҳастанд, ҳатто дар Лаҳистон, дар Олмон, бо ман суҳбат мекунанд ҳар шаб ба Зум. Ман суҳбатҳо дорам. Ман барои мегӯм: дӯсти меҳрубон, биё, бэкэнди барномаи айтиомӯза навис. Немега, не, рӯй рост мега, ки наменависум, мега, ки наменависум, маблағи вақти зиёд мегирад. Ҳар кас, масалан, ҳуқуқи озодии худашро дорад. Дорад, ман эҳтиром дорам, вале чаро ки диди маъноро, ки мо барои ҳамдигар намехоҳем як ояндаи дурахшон сохтан? Айби на, баъд дигар, агар ки маву ту барои ҳамдигар ояндаи дурахшон нахоҳем сохтан, кӣ ба мо одам месозад? Фикр мекунӣ, амрикои мегӯяд, кор метиҳад, ғуломат мекунад, рӯз то бега ба вай вобаста мешавӣ, дар вай кор мекунӣ, экономикаи вай бақувват мекунӣ ва абрқудраттар мекунӣ. Фаҳмидӣ? Агар ки ма ту барои ҳамдигар ояндаи бақувват насозем, дурахшон насозем, айби падару модарам нест, айби давлатам нест, айби экономикаам нест, айби иқтисодиётам нест, айби ки аст баъд? Агар ки як мисол ту надори шароит, биё гирем ман надорам шароит, вале вай бачак дар кишваре зиндагӣ дорад, ки соати корӣ 15 доллари амрикоист, 8 соат кор кунад кифоя вай, барои модарашам 100 доллар равон мекунад, модари зиндагии худ дорад дар Душанбе, худашам зиндагии худ дорад, вале чаро намесозад як навор, як мавод, илм, мақола, китоб барои роҳи маву тура дар ҳамун ғарибиам бошад, дар Русия бошад, дар Душанбе бошад, дар кушояд, роҳ нишон диҳад, харита. Бояд, мутаассифона намесозанд. Ана дидӣ, ба хулоса омадам, ки айби ману туст, ману туву мост, ки мо дорем шароит, вале фикри якдигарро намекунем. Мо танҳо мо маблағи, мисол ҳами ёзи худут ҳам гуфтӣ, ки ба ту маблағ лозим аст. Агар ки ҳамин чи барои дар оянда ма чизе наёрад, чӣ лозим? Дурусттар, мо ба фикрам нодуруст аст, чунки бисёре бачаҳоянд, ки шароиташон вазмин, ман дидагиам дар ҳамин ҷи. Не, охи, мисол бо ту суҳбат кардем, ту гуфтӣ, ки ман барои маблағ ширкат месозум. Рӯи рост мада гуфтӣ. Дуруст. Бале, яъне агар ки ту барои ширкат созӣ, бачаки амрикоӣ барои маблағ созад, ки барои ҳамдигар месозад ояндаи дурахшон? Фаҳмидам, дуруст, устод. Чунки ҳозир ман камбудии ман, мисол, маблағ аст. Барои ҳамин маҷбурам аввал ман ҳамин камбудӣ, ҳамин купро ки гӯям, ки созаму аввал гузашта ба муваффақият расида, баъд гашта омода аз Тоҷикистон, масалан, ягон чиз созам. Но агар рафту, масалан, ман маблағ надошта бошам, дере давом намекунад. Ӯ шавқи ман ки дере давом намекунад, ки масалан ҳамин кори бепула пеш барам. Ана вай бачаҳо чӣ? Бачаҳое ки аллакай имконият дорад, бо вай чӣ кор кунем? Онҳо доранд, онҳо масалан ба ранги шумо гӯем. Не, ранги ман нестам вайҳо, вайҳо аз дунболи маблағ ҳастанд. Ту намедонӣ? Барои гирифтани хона дар пойтахт, барои гирифтани охирон BMW, барои додани 35 ҳазор доллар қалинг, барои намедонам медонӣ, бо мегӯм, ки агар мо хоҳем дар ҳақиқат ояндаи дурахшон созем барои якдигар, мо маблағ муҳим аст. Ҳамин мисол маблағе ёб, ки зиндагита барӣ, модарта ягон чи харидорӣ кунӣ, хоб, умуман зиндагии оддӣ дошта бошӣ, вале синни соли ҷавонира биё, як аз дунболи илм рав, як наворе эҷод кун, як мақола навис. Имрӯз ҳамин мақоларо қатъи навор аз ҳама ҷо метавонӣ сохтан. Ба ту телевизиони Сафина лозим нест, ки рави дар оҷа гап занӣ. Ту ҳама Ютуб, вебнома ютуби метавонад дошта, ҳама як сомона дар WordPress метавонад сохтан, ҳама метавонад мақола навиштан, ҳама ҳамин натонӣ, агар як каса гап зан мегирад, рӯйроста бедомена менависад. Аммо ша ақаллан дар ҳамин Google нависем, ки чӣ тавр барномасоз шуд, ва як мақолаи зебои тоҷикӣ ба мо пешниҳод шавад, як навори зебое пешниҳод шавад, як баҳсҳои зебои илмие пешниҳод шавад, як одаме, ки ба мо дарс гӯяд. Нест ҳамин гуна. Ма бача, ман синфи нӯҳ будум, ҳамин сипос ба VMS TV, ҳамон бачак наворҳои зебое мекард, ки мара нами дили мара ку вобаста ба YouTube овард, ба Apple овард, ба сохтани ширкат овард. Намин VMS TV, Самиев Умед, ман ба вай сипос чандин боро гуфтам дар дигар наворҳоам. Ҳамун корро мекард аз Русия соли 2017, аз Русия. Як кӯдаке, ки ман дар ноҳияи Рӯдакӣ будум, шаб интернети баландсуръати Мегафон доштум, хоб намерафтуму наворҳои вая борбардорӣ мекардам, скачать, ва пагоҳ мехестуму ҳамун наворро тамошо мекардам, орзу мекардам, ки марам ҳамун навор буд, ҳамон одамо навор мекардам. Дигар ягон кас дигар навор намекард. Дигарон мекард, нагар сарояндаҳо будану дашному ҳақоратҳо буд, вале ҳамун одам ҳикоя месохт, ҳикояи ширкатҳои бузурга, Илон Маска, ҳикояи тоҷикона, ҳикояи Эпла, ҳикояи Самсунг. Ҳамун одам ба чунон сифати безебе буда наворҳо, вале вай эҷодкорӣ дошт, вай тавонист, ки як Ризора як илҳом диҳад. Ман дар он вақтҳо, соли 2017, забони инглисӣ зебо набуд, мундариҷои инглисия тамошо намекардам. Ва ташаккур бо ба ма, бо ба бародарон, бо ба ҳамун умуман оилаи ма, ки мара ёрӣ кардан, то ки компютер дошта бошам, интернет дошта бошам, забон омӯзам. Ва баъд наворҳои инглисиро тамошо кардам, бо ваё мара як зарбаи дигар задан барои калон шидан. Мисол, хеле маводои зебо овардам, фаҳмидӣ? Яъне мақсад ин аст, ки маву ту метавонем. Ту намедонӣ, ки як навори ту зиндагӣ киро иваз мекунад. Ҳамун Самиев Умед намедонист, ки навори вай зиндагии Ризоро иваз мекунад, намедонист, вақте ки ҳамун наворро эҷод кард соли 2017. Вале ман имрӯз мегӯям, ки акай Умед, зиндагӣ, навори ту зиндагии маро иваз кард. Ту намедонӣ, ки мақолаи ту зиндагии киро иваз мекунад. Бача, гир, гузор дар ҳамун ҷо, мисол. Манам гуфта будам тон, ба фикрам, дар ният дорам подкастҳо шурӯъ кунам, агар ҳамин шахсҳо розӣ шаванд, ҳамун шахсҳое, ки ба монанди шумо ҳастанд, ки муваффақ ҳастанд. Иншоаллоҳ, дар оянда мебинем, ки масалан подкастҳои ҳамин оид ба илму техника ё чизое, ки ояндаи миллата масалан. Хоб, нигоҳ кун, Холид, дар ин бора зиёда аз 3 ҳафта пеш суҳбат карда будӣ, Холид. Ман гуфтам, ки ман аввалин одаме метавонам будан, ки дар подкасти ту биём. Кай мара гуфтӣ биё? Ман негуфтам. Ягон бор ту мара нагуфтӣ ба ягон чиз, ягон бор даъват накардӣ, ки акай Ризо, биё, биё, дар подкасти ман иштирок кун, биё, як навор созем якҷоя. Нагуфтӣ боре ҳам. Нагуфтӣ. Яъне айби ки аст акнун инҷа? Ман ростиш дуруст, ин хатогӣ ман. Бале, манам 100%, дӯсти азиз. Ташаккури зиёд, ки хатогита фаҳмид. Яъне манам хатогӣ дорам ва ин зебост. Дар ҳаминҷо мепурсам аз шумо, шумо розӣ ҳастед, ки ман розиам видео подкаст кунем? Як кай интихоб кун вақт, барномаи зума насб мекунем, рӯи рост ҳам хел суҳбат мекунем, дар вебномаи ту мегузорем инам хел. Рӯи рост, ман тайёрам. Дуруст, иншаллоҳ. Ман вақташа аниқ карда менависам то. Бале. Чиз Телеграм. Яке подкаст мекунем, ман саволҳои худамро пеш ки ҳамаша тайёр мекунам, яке баҳсое ки бояд доир ба вай мо суҳбат кунем, ёки доғ барои ҷавонони мо бояд ҳаве фаҳманд ва дар соҳае ки масалан киберамният ё дар ҳамин соҳае ки шумо масъулед, ё ки дар соҳаи ояндаи ҷавонон бояд чӣ кор кунанду чӣ хел роҳи худашро пайдо кунанд, масалан подкаст месозем ба шумо якум серия, агар ки шумо розӣ бошед. Ман ҳамун 3 ҳафта пеш розӣ будам, аммо ту маро даъват накардӣ. Ман тоза интизор будам. Ана мақсади ман ҳамин суҳбат ҳамон буд, ки ман ба ту ина зиёда аст 2 соат, ба фикрам як соат бо ту суҳбат кардем. Ҳамин ки ман мехостам исбот кунем, ки қадами аввала ту наз намондӣ. Дар сайёраи замин ҳама одамони хубанд, вале қадами аввалро ту бояд гузорӣ, ту бояд гап занӣ, ки биё суҳбат. Худам бехабар ин ки ба мисли ҳамон шахсое шудиам, ки ҳозир дар бораашон баҳс карда мегӯем, ки чӣ ба кор намекунанд. Бале. Дуруст. Бале. Не, қабул дорам ин чиза. Баъд мо ҳамон шахсоне ҳамин шарми худамонро нисбат ба social media кушему ақаллан як фоидаи худморо ба миллати худмо расонем. Дар ҳақиқат ки беҳад ман, бовар кунед, зиқ мешавам. Инҷи мебинам, ки бисёр аз ин авреҷи бачаҳое ки инҷи мебиёнд, ҳамаш ҷавонанд, мебиёд инҷи кор мекунанд, ба масалан дворникӣ мекунад, корое ки мекунад, мисол бо паст мезананд. Яки дар ҳақиқат дар не то что дар инҷи, балки дар ҳама давлатҳо ҳамине, ки як шаҳрвандое ки барои кор мебиёянд, ко он давлат масалан ин қадар истиқболи хуб надорад ва ба чашми хуб намебинанд. 100%, дӯсти меҳрубон Холид. Дар ҳақиқат ин суҳбат аз дил буд. Ман шод шудум аз ин суҳбат кардан, ман ҳақиқат шод шудум. Ман интизори даъвати ту ҳастам ҳатман. Хоб, мара дар Телеграм нанавис, мара расман дар почтаи электронӣ, расми касбӣ бояд бошем, ё касбӣ бошем, аз ҳамин чиз сар кунем. Дар почтаи электроники rizo@rizogf.com почтаи электронӣ аст. Ман ба ҳама ҷавоб метиҳам, касе мара паём менависад. Касбан, касбӣ, расмӣ, тоҷики тоҷикона, профессионалӣ навис: «Рӯз бахайр, Ризои муҳтарам, мехоҳем бо шумо суҳбат». Ман тайёрам вақша, бале. Ман пешакӣ саволҳо ва мавзӯи чиз ҳамаша барномарезӣ карда чӣ кунам, дуруст кунам, баъд шуморо мегӯям, ки кадом вақт муносиб аст ва кай. Тамом, аллакай дӯсти меҳрубони ман вебномаи ютюбӣ дорад. Тамом барномасозро даъват мекунем. Бузургтарин подкасти технологӣ дар тамоми кишвар мешавад. Холид, бачаҳо, ҳама каса ба вебномаи Холид пайваст шавед. Вебнома чи аст, равон ки дар чат бачаҳоро гап мезанем. Ҳамаш зиёда аз ина 25 кас моро тамошо дорад, 25. Якта реклами дига мекунам, агар ки розӣ бошед. Бале, марҳамат. Бо ман метавонам, ки масалан барои мардум, барои шумо, мисол барои IT омӯз ё дига чиз, Чат GPT customer карда тием. Ина сипос фаровон, аммо шартнома мебандӣ бо мо, не? Дуруст, масалан барои IT омӯз шумо лозим доред, ки як чатботе, ки масалан аз GPT-4 истифода барад ва маълумоти IT омӯз дошта бошад, масалан ранги Bing истифода мебарад ку Чат GPT ҳама хел бошад. Агар ки масалан мо IT омӯзем, шумо чӣ савол доред боид ба IT омӯз ва савол ҷавоб кунад дар ҳамон вебсайти шумо ё ки дар ҳамон чати шумо, яки чатботи худам агар мепартоямтон. Хоб, чатботи худро партоед, ба ман як презентатсия, як презентатсияи зебо кунед ва як суҳбати Zoom дошта бошем, як бор нишон диҳед, ки чӣ хел ҳамин системаи сохтагӣ кор мекунад. Ман бо ҳаммуассисом дар IT мо суҳбат мекунем, пас он бо ту. Истифода аз Chat GPT Store мо customer мекунем. Боз мегӯм, ки ман ин танҳо суҳбат, ман мехоҳам, ки шумо бо барномаи Zoom ба ман рӯи рост касбӣ нишон диҳед ҳамин чиза. Савдогар бошед, ман тайёрам ба ин суҳбат. Хоб. Дуруст, ба шумо лозим аст чатбот? Ба мо ту мара бояд боварӣ ҳосил. Бача, туи савдогар, мара гап зан, ки ту ба ту лозим аст. Биёр мисол, гап зан, ки акай Ризо, ман мушкили системаи шуморо дидам. Бача, савдо кардан дар кори одама, на ки ба ту лозим аст. Гап зан, ки чаро ба ман лозим аст. Чатбот чаро барои шумо лозим аст? Чатбот ин як чизе, ки метавонед, мо метавонем, ки Дар вебсайт шумо ҳаве қуш карда ҳамун чатбота, яъне ки 24/7 шумо 24/7 вай постоянно ба клиентҳои шумо ҷавоб медиҳад. Ако ин чи аст? Чатботи мо ҳамин ChatGPT худаш аст, яъне ки ChatGPT-ро истифода мебарад, но дар инҷо мо customer аш менем, яке хеле мешавад ба тоҷикӣ. Муштарӣ, муштарӣ аше. Не, ба тоҷикӣ не, шахсисозӣ мекунем. Бале. ChatGPT-ро шахсисозӣ мекунем, данные ҳои шуморо метиҳемаш, вебсайти шуморо метиҳемаш, мефаҳмонемаш, ки ҳамин вебсайти IT-омӯз, ту бояд гӯӣ, ки мо аз компанияи IT-омӯзем ва мо ҳамин хеле корҳоро мекунем. Ба забони тоҷикӣ, масалан, ҷавоб диҳад. Ҳамин customer кардем, чатботи ҳамун ChatGPT-ра, ChatGPT ҷавоб медиҳад, мо customer карда, яъне ки как будто коргари шумо ва ба саволҳои мардум дар оиди только, масалан, компанияи IT-омӯз суҳбат мекунад. Бале, фаҳмо. Аммо ту тавка дидагӣ дар сомонаи мо? Якта тавк дорем, ки аллакай мо дорем, система дар рӯи тайёра. Як бори ҳамина дидагӣ? Вай гуфтам, худатон P2P ай. Бале, P2P аст. Аммо мо дар ҷо метавонем, ки ҳамин ботитро созем ва саволҳоро тайёра созем аз аввал. Не, дуруст, ман customer мекунам. Масалан, ман ҳамин ҳозир як чизе ҳаста, ки кори, чӣ гӯям, услуги мо customer ChatGPT. Тамом, ту як презентатсия зебо тайёр кун, моро даъват кун ба занги телефонит. Ман ворид мешавам, мебинум, писанд омад, як коре кун, ки мара арзанда кун, ма писанд омад, мо то ҳамкорӣ мекунем. Вале шартномаи расмӣ мебандӣ бо IT омӯз ва хизматрасонӣ ба дараҷаи касбӣ ҳама тарафам ба мо нишон медиҳӣ. Ва мо агар ки ҳо гуфтем, ба ту мебандем. Ман намегӯм, ки ҳо ҳозир, ман мегӯм, ки мебинам, писанд омад, агар ба бизнеси мо дар ҳақиқат ки лозим бошад, мо бо ту шартнома мебандем, кор анҷом медиҳӣ. Тамом. Ина, бачаҳо, агар ки ба шумо лозим бошад, ба дӯсти азизи ма Холид пайваст шавед ва бо ӯ, намедонам, як тиҷорате дошта, агар ки ба шумо лозим бошад. Вале ман намедонам, ки оё бача дар ҳақиқат ки мекунад, намекунад. Дӯсти онлайни ма аст, ман бореам надидам ина, вале ман мехоҳам, ки ба тиҷорат ёрдам ёрӣ кунам. Дигараш кор, ҳамкорӣ кардан, ҳамкорӣ накардан интихоби шумо аст. Ва бале, як бор равед, санҷед, кани шартнома мебандад, намебандад, чӣ намуди корҳо ба шумо биёяд, чӣ қадар хизматрасонӣ доранд, дигар дигарҳо. Мисол, шумо худтон ба хулоса мебаред, ман не. Аммо ман танҳо хостам, ки дӯстат тиҷоратча ёрӣ кунам. Бале. Дуруст, устод. Шахси, масалан, бозам як бор дига мефаҳмонам шахсое, ки ҳозир гӯш карда истоданд аз прямой эфир. Раҳмат, ки то ҳозир ждать карда моро гӯш кардед, якум. Ва дуюмаш ин ки чиз, customer чиз, масалан, шахсисозӣ чӣ хел мешавад? Масалан, ChatGPT, ки ҳозир шумо қатиш гап мезанед, мебинед, ки ранги инсон ҷавоб медиҳад, ки ин қадар қудрати суханварӣ дорад. Ҳаве, яъне ки маълумоти шуморо мо гирифта, масалан, маълумоти шуморо ба шакли PDF барои мо медиҳед. Масалан, мо ҳама хеле ҳастем, ё ки алин коргари мо фалон вазифа дорад, ё ки вай вай, ва мо ҳама хеле борҳо дорем, ки мефурӯшем, ё фарқ надорад бизнеси шумо чӣ ҳаст. Ва метавонем, ки барои вай чатботе созем, ки автоматӣ, масалан, шумо хоб ҳастед, мо вай автоматӣ ба клиентҳои шумо ҷавоб мегӯяд. Масалан, ҳо мегӯяд, клиент шумо ҷавоб медиҳад. Амин кори шумо чанд пул ҳаст? Масалан, як вебсайт сохтан меяд, тақрибан ҳамин хел аст, мувофиқи ҳамин хел корҳое, ки мо мекунем, ҳамин мешавад гуфта, масалан, барои шумо ҷавоб медиҳад. Бале, ва охирон саволи мардум дар ҷавоб дед, дӯсти азиз, ва дигарро ҳам даъват кунем, ки бачаҳо бисёре бад нависесам. Мега ки, мегӯянд, ки номи ютубиаш чи аст, номи вебномаи ютубаш. Тез гӯ, тез гап зан. Технотож SP ҳастай. Вай пеш буд, ҳозир нав якта нав кушоданиам. Агар бошад, подписчик ои вай кам аст, 10-та аст. Чи аст? Тез, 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 тез. Технотож SP. Технотож SP. Тамом. Ина, дӯстои азиз, Холиди дӯсти меҳрубони ма барои тиҷоратча оғоз кардан нақша дорад, мақсад. Бо мегӯм, ки ман ин одама шахсӣ намешиносам, аз пеш қаҳва нанӯшидем бореам, вале дар ҳақиқат шавқу рағбат дорад, мехоҳад як коре анҷом додан барои ҳамватанҳо. Ин гуна хизматрасониҳо дорад. Ва агар ки хоҳед, мина ма ройгон омад, дар пахши мустақим мо суҳбат кард, ташаккур ба ӯ. Агар хоҳед бо ӯ ҳамкорӣ кардан, марҳамат, равед, дар вебномааш пайваст шавед, тугмаи мақбул гузоред, обуна шавед. Намедонам, агар ки хизматрасонӣ писанд бошад, бо вай ҳамкорӣ кунед, агар ки не, не. Вале ҳамаи ин хулосаи шумо аст, шумо медонеду обуна шудану лайк гузоштану дигар дигарҳо. Холид, сипоси фаровон барои суҳбат, ташаккури зиёд, ки бо мо будӣ, ва умедворам, ки боз дигар ҳафтаҳо низ бо ту суҳбате хоҳем дошт. Иншоалло, худо хоҳад, ҳама хел мекунем. Раҳмат ба ҳамаи тамошобинои шумо, ки моро гӯш карданд. Ба худи шумо раҳмат, ки вақт ҷудо кардед, ба ман суҳбат кардед. Бовар кунед, кори шумо беҳтарин аст. Умедворам, дигар одаморам аз шумо ёд гиранд, ё ки моҳо аз шумо ёд гирем ва ҳамин корро бисёртар пеш барем, ки чтобы ки ане ки миллати худ мора тавонем, ки дар ҳамин соҳаҳое, ки доғи замона гӯем, пеш барем, яке дар IT қафо намонему пештар равему, Тоҷикистонро ба пеш барему, яке аз давлатҳои пешрафта кунем. Бале, ин корро хоҳем кард. Насли нав ин корро хоҳад кард. Тоҷикистонро як бор дигар абарқудрат мекунем. Бале, сипос фаровон, дӯсти меҳрубон, ташаккури зиёд, шаби хуш, барори кор. Хоб, то суҳбатҳои дигар. О, бача, ҳамин мистер робот мехост ки бо ман суҳбат кунад. Бачаҳои чат, мисол, ман маблағ, Рамазон гуфтааст, ман маблағ надоштам, ки дар ватан хонанро идома диҳам. Гарчанде ман ройгон ба донишгоҳ дохил шудам, аз 15-солагӣ худамро финансировать мекунам. Вау, ба синни 22 даромадам, вале донишҷӯ шудам. Ҳоло курси аввал хонда истодам. Сипос ба номи ютубаш ТЖК. Бале, хоб, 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 дӯстои меҳрубон, агар ягон касе суҳбат кард. О, бача, мистер робот мехост бо ман суҳбат кунад, намедонам, то мехоҳад, намехоҳад. А, мистер робот, ман бо шумо суҳбат карда наметавонам, шуморо занг занам. Лутфан ба ман имконият диҳед ё ки шумо ба ман занг занед. Бачаҳо, дар ҷои шумо соат чанд аст? Ки аз куҷо аст? Ки аз куҷо аст? Аз кадом минтақаи сайёра? Аз бачаҳо, бачако, аз куҷо ҳастед? Аз Душанбе, аз Хуҷанд, аз Истарафшан, аз Бадахшон, аз Кӯлоб, аз куҷо, аз куҷои Тоҷикистон ҳастед? Аз куҷои Тоҷикистон ва соат чанд аст дар ҷои шумо? Аз куҷои Амрико ҳастед? Аз куҷои Канода ҳастед? Аз куҷои Аврупо ҳастед? Аз куҷои, дар куҷо зиндагӣ доред? Соат чанд аст дар ҷои шумо? Тез, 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 тез. 22:00. Вау, Асасин, 22:00. Асасин, Москва. Хоб, аз Москав Донишвар Кодиров. Москав, соат чанд аст дар Москав? Узриз, Душанбе, Шаҳоб, 22:00. Донишвар Қодиров, соат 22:00, 20:00, Душанбе. Хоб, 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 бо ки моро тамошо мекунад аз Душанбе? Бо ки моро аз Душанбе тамошо мекунад? Рафтем, рафтем, бачаҳо. Аз ягон кас аз Тайланд ҳаст? Ягон кас аз Чин ҳаст? Аз Ҷопон чӣ? Тоҷикони сайёра, тоҷикони сайёра. Аз Самара, 21:00, Рамазон навиштааст. Самара. О, фарқати, фарқат аст аз вақт. ТЖК, номи ман Технотоҷ СП. Ин ман Холид. Бале, о, come on, Холид, чаро бо дигар ном бо менависӣ бо мардум? 3 соат. Бале, бале. Кӯҳистони Масчо, 22:00. Вау, кӯҳистони Масчо, Москав. Соат дар Москав чанд аст, дӯстои азиз? Соат дар Москав чанд аст? Дар Москав соат, дар Москав чанд аст? Салом алейкум, ман аз Олмон, соат 6. Бале, дар ҷои ман соат 6. Абдулло, тоҷикони сайёра, ховай, 20:00. Бобоҷон, фаҳмо, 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 фаҳмо. Вау, зиёда аст. Чанд кас моро тамошо дорад? Барости дигар надем, 15 кас тамошо дорад. Бачаҳо, тугмаи мақбул нагузошта бошед, лутфан тугмаи мақбул гузоред, то ки дигарон ба бахши мустақим мо пайваст шаванд. Ва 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 салом алейкум, Санкт Петербург. Баростӣ, бачаҳои Русия, ба ма аз ҳама шаҳре ки ба ма писанд аст, ин Санкт Петербург аст. Шумо метавонед ки барои ин маро бад бинед, вале ман фикр мекунам, Санкт Петербург, Петербург яке аз шаҳрҳои ба мисли аврупоист ва ба ман писанд аст. Ва ман умедворам, ки як рӯз меравам ва ба Петербург меравам, ба Петербург. Физикс ТЖ, кӯҳистони Масчо, 22:00. Зебо, зебо. Бачаҳо, ки аст бо мехоҳад суҳбат кардан бо ман? Лутфан пайваст шавед, ягон суҳбат кунем, суҳбатҳои дӯстони онлайнӣ. Чунки ҳафтаи гузашта ман баростӣ ба шумо навори аз ҳама зеботар, душвортар навор, не, филм, филме ки дар он ҷо ҳикояи зебо дорад ва хелам меҳната талаб кард, хелам заҳматро талаб кард, аллакай нашр мешавад ҳафтаи дигар, рӯзи шанбе ё ки рӯзи шанбе, бале, 24:02. Ва ман умедворам, ки ин ҳикоя, ин навор арзандаи интизор будан дошт, чунки баросӣ ба мисли ман ин гуна наворҳоро ҳамчун ман зиёда аз чанд соат, мумкин то имрӯз як 6 соат дар ин навор аллакай масраф шудааст. Ин филм аст, филм. Оҳ, касе ба мо занг задистод. Ки аст ба мо занг мезанад? Абдулло, Абдулло, шом бахайр, Абдулло. Салом алейкум. Чӣ хел, Абдулло, шумо соз, хуб? Эша, шукр Худо, чӣ хел? Мешавад, шукри Худо. Узри зиёд, дӯсти азиз, ки ту чандин маротиба нависӣ дар чат, вале ман натонистам байроат ҷавоб додан, чунки ман дар пахши мустақим будум. Ва бале, чӣ хел саломатиё, кору боро? Гаштем ҳаминҷода. Овозат эха дора. Аниқ? Бачаҳо, овози ман эха дорад? Ози чӣ? Озиша намедонам. Он вақте ки нависондум, гуфтум та ки эха дора, амра туғри ки накардӣ. Аҳ, бача, кори хуб нест. Агне дар оянда бачаҳое ки дар оянда тамошо мекунанд ин навора, баъд ҳар гап мегӯянд, мегӯянд ки сифати наворҳо бад. Ӯ микрофон кати тоза меомади, наушникот кати нафаҳмидум чӣ гап шид, эха дора. Ҳозиам эха? Бачаҳо, садои ман эха дорад ё ин ки не? Як хушрӯ гӯш кунӣ, худ мефаҳмӣ, дарк мекунӣ. Не, наме. Ози як дақиқа, ман кани азия гӯш кунам. Як, дую, сею, чор, 6. Абдулло, тоҷикони сайёра ховай, 20:00. Бобоҷон, фаҳмо, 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 чаро ихешид? Ҳе, Абдулло, ту рост будӣ, некем намедонам чаро, намедонам. Узри зиёд, бачаҳо. Боз агар гирем, кани суҳбат ка, Абдулло, як, ду, се, чор, гап зан. Дига да чӣ кору бор? Алло. Як, дую, се, чор, садои ман ҳаст? О, ҳаста. Бачаҳои чат, садои ман хуб аст ё ки бад нест? Намедонам, баростӣ, Абдулло, ин кор безеб. Аганед дар оянда ин навор агар хоҳем таҳрир кунем, намедонам чӣ кор мекунем дигар ба ин садош. Бачаҳои чат, муҳоҷир, садо хуб аст ё ки бад? Хоб, гап зан ку, чӣ навигариё, чӣ нақшо? Баростӣ, айни замон як ҳафтаи охир бояд ман навор эҷод мекардум, вале мутаассифона навор набуд. Ва бале, имрӯз хостем ки бо бачаҳо суҳбат кунем. Ва айни замон дар болои айтиомӯз кор карда истодам. Дар нақша, нақшаҳо калон аст. Нақшаҳо дорем ки замима ё ки барномаашро созем. Нақшаҳо дорем ки бо барои iOS, Android бо дигар бачаҳо ҳамкорӣ кунем. Ва баросӣ, кор аз замин то бо осмон зиёд аст. Вале нақша дорам ки ба Варшав равам, барое ки чанд қаш чанд моҳ шида буд сайёҳат набуд. Ва мумкин ки 1 март ё ки 2 март аниқтараш барои 4 рӯз ба Варшав меравам ва аз он ҷо кор мекунам дар хонаи дӯстам. Ва ҳамин хел ҳозираш, ҳамин хел аз зиндагӣ: танҳо кор, хоб, кор, хоб, кор, хоб. Бимамдай платформа доли надромадем. Хуб аст, Ризо, ҳозир хуб аст. Бале, ина бачаҳо мегӯянд ки хуб аст, не? Лабай. Ризо. Лабай. Мегӯм ки ай биман буда ки мо платформа надромадам, ёрдам. Кадоми платформа надромад, ёрдам? Айтиомӯзофи. Охай, чандин маротиба гуфтем, ягон курс соз, то ки гузорем, тест кунем, мегуфтӣ, то ҳол ина интизорем мо. Чӣ, ба мо чӣ ёрӣ карда метавонӣ дар айтиомӯз? Не, нагуфтам. Гуфтагиав тааму газум гуфтагӣ будем. Тамом, барои ҳамин боз мегӯм, як ӯ рӯз вақт гирифтӣ, мутаассифона дигар натонистем суҳбат. Як бор дигар вақт гир, хоҳиш мекунем, аз пеш суҳбат кунем боз дар ин бора. Баростӣ, суҳбат кардан дар ин бора. Мара мефура кеми соати баъди 11, 12 дамону свет мембира, ҳози интернет, свет. Соат чанд, агне зебо аст? Соат чанд, соат чанд ба ту писанд аст? Соат чанди Тоҷикистон ба ту писанд аст, ман вақт ҷудо кунам як рӯз? Соат 10:30 да свет мембира, то он вақта интернет ҳаст. Даҳи оо да занг зада мешавад? Даҳи ба вақти Душанбе. Не, нигоҳ, не, агар свет намбира. Бале, охай, свет соат 10 мембирад, соат чанд мембирад? Агар свет ки мирд, вай ӯ дигар фоида нест. Фаҳмо, свет намембирад, ман ба ту занг мезанам, дӯсти меҳрубон. 10:30. 10:30, тамом, ман ба ту занг. Рӯзое ҳастай, намембира. Аммо ҳамин ҳафта як коре мекунем ки соатҳои 6 ба вақти Варшав, 6:40 мешавад, ба ту занг занам. Окей, бачаҳо, дӯсти ман Абдулло ном дорад ва вай устоди ман аст дар соҳаи химия ва физика. Бале, ва шумо ягон саволҳо доред аз вай, аз Абдулло ягон савол доред вобаста ба химия ва физика? Yes or no? Yes or no? Бале ё ки нобале? Бачаҳои чат, бачаҳои чат, ба ман чӣ саволҳо доред? Мебинем, ки зиёда аз 15 кас ҳам хемаро тамошо мекунаду ягон шарҳ наменависад, тугмаи мақбул намегузорад. Ин бародарию баробарӣ нест. Дигарро суҳбат карда мехоҳед, бачаҳо? Фаҳмиди, Абдулло? Чӣ гап шид, ки грипп шидӣ уҷода? Ба ростӣ намедонам. Бисёри баъд ба фикрам оби хунук нӯшидем, барои ҳамин. Мешава, эҳтиёт кун. Бале. Welcome to Leica Mobile. Ҳаманози ман ютуба бинам, ку озод чӣ хеле шидаге. Тамом, Абдулло дӯсти азиз, бо мегӯм, ки ҳамин ҳафта ман ба то ҳатман занг мезанам ва суҳбати шахсие хоҳем дошт вобаста ба ҳама саволҳое, ки доштем. Хоб, ташаккури зиёд, дӯсти меҳрубон, шаби хуш, сипос, ки бо мо будӣ. О, мистер Роберт, о, асари нав, занг занед як бор дигар. Барости, ба ин савол наметавонам ҷавоб додам. Аввал тухм пайдо шудааст ё ки мурғ? Шумо чӣ фикр доред, дӯсти азиз? Аввал тухм ё ки мурғ? Фед 0099 ҳозир хуб аст. Бачаҳои чат, аввал чӣ пайдо шудааст, тухм ё ки мурғ? Эхо метиҳад садо ё ки не? Аввал тухм пайдо шуда ки мурғ? Намедонам чаро. Ё кам айби ҳамин Абдулло аст. Теҷеке, чаро аввал мурғ пайдо шудааст? Теҷеке, теҷеке. Аввал тухм. Акам, баросӣ, ин савол хелам саволи чуқур аст. Ман наметавонам ба ин савол ҷавоб додам. Узри зиёд, узри зиёд, бачаҳои чат, узри зиёд. Аввал тухм. Акам, биёед, мара аз ман напурсед, чунки Фаридун Нағзибеков си. Аммо ҳамун мурғ аз куҷо? Аввал мурға чӣ хел пайдо кардан? Аз куҷо пайдо шид? Аз кадом оила? Донишвар Қодиров. Бачаҳои чат, дигар касе намехоҳад суҳбат кардан? Аммо шумо чӣ фикр доред? Оё аз ин суҳбате, ки мо имрӯз доштем, ягон қимате гирифтед? Як наворе буд, ки ман дар ҳақиқат мехостам, ки ба вай reaction нишон диҳам, ки аз дастаи мунтахаб буд. Як одам буд, бисёр мурғӣ карда буд, дар охир тухм. Ин бачаҳо дар ҳақиқат шӯханд. Шаҳоб, ин яке аз дӯстони онлайнии ма ҳаста, ки бисёр шарҳҳои зебо менависад. Дар якчанд наворҳо ба ман шарҳ нависта буд. Аммо намедонам шабоб то ҳол дӯсти онлайнӣ ҳастем ё ки не. Мардак барен. Бале ё ки не бале? Бале ё ки не бале? Шабоб дӯсти онлайнӣ ма. То ҳол дӯсти онлайнӣ ҳастем ё ки не? Наход, дар ҳамин 4 соат чӣ фоида гирифтӣ, чӣ зарар, дӯсти азиз? Хоб, чӣ навиштааст? Ман дар инста ҳам обуна шидам. О, зебо, аммо мутаассифона ман дар инстаграм худам фаъол нестам, вале сипос ки моро дар он ҷо ҳам пайгирӣ мекунед. Акай Ризо, чаро дигар видео накарда истодаед? Дӯсти меҳрубон, чӣ гуна гуфтам, аллакай ман навор эҷод кардам ва худо хоҳад ҳафтаи оянда 24.02.2024 ҳатман нашр мешавад. Ин филм аст, ин филме аст ки ҷои 5 навор мегирад. Яъне ҳар як дақиқаи вай чунон маъное дорад, чунон ҳикояи зебо аст ки тамошо мекунӣ, мегӯӣ ки ҳамин ака дар ҳақиқат ки меҳнат кардааст дар ин бора. Чунки ман намехоҳам ки танҳо як бор ҳамин телефони мобилиамро гираму пас он гӯям ки ҳей, рӯз ба хайр, номи ман Ризо аст ва ин навори ман аст. Не, ман мехоҳам ки дар ҳақиқат ки ман меҳнат карда бошам. Hey Naim. What's up, what's up? What's up, bro? How you doing right now? Good, good. I just wake up. So what you doing? What's planned for today? Are we going somewhere? What do you want to eat? That depends on that, I told you. Let's go to Pomorska. What do you think? You said you wanted to go to Vai. Or... Oh, which one would you like? Let's go to Vai then. Which one you like? Be honest, bro. Be honest, bro. Be honest, bro. I don't want to eat kebab because kebab has too much. Yes, yes. I also don't want to eat kebab, bro. So we can go Pomorska, eat KFC or this North Fish. What? Yeah, let's go with for the North Fish, bro. I like it. You know what I'm saying? But North Fish will be on sale after 8, not now. Well, not now, but we'll go after 8. What time should we go? 7:30? Yeah. Yeah, bro. I'll see you on 7:30 then, all right? But I'm hungry right now. Not right now. You wake up, you I don't know, you wash your face, and then you'll get ready, and it will take a lot of time. Like 30, 40 minutes ago. Oh. Yeah, so I will. But why you didn't pick up my phone? I was in another room. Oh. Okay, I got you, me, bro. So then I'll see you after 1 hour, right? Yeah, yeah, I will call you. Okay. Just call me at 7:00. Okay. Yeah. Yeah. Okay. See you, bro. See you, bro. Як ака савола ҷавоб деҳ. Кадом савола, дӯсти меҳрубон? О, ис, ис, ис. Ман профессияи программист чӣ маслиҳат, чӣ маслиҳате кора, ай чӣ сар кунем? Донишгоҳи технологӣ хондагиум. О, донишгоҳи технологӣ хонди ва дар оҷа наомӯзонданд ба ту. Акай Ризо, чаро дигар видео накарда? Дар ин ҷавоб як савол доштум. Баъди хондан дар курсҳо чӣ хел таҷриба гирем? Лоиҳаи худро соз, лоиҳаи шахсии худро соз, дӯсти меҳрубон. Лоиҳаи шахсии худро. Ман якчанд лоиҳаи шахсии худам доштам, бароси чандин вақтоши дигар ман дар GitHub нестум. Вале чӣ фикр доред, дӯстои меҳрубон, дизайни IT-омӯз чӣ хел аст? Курсҳои сабти ном шуда, ино ҳама тестанд ани замон, вале чӣ фикр доред, зебо аст ё ки не? Мисол аҷаб менависӣ курсҳои ман, саҳифа, намояи ман, курсҳои сабти ном шуда, баромадан, танзимот, таҳлил, шаҳодатнома. Дар ҳақиқат ки чӣ фикр доред, дӯстои азиз? Ва дар инҷа мо дорем чӣ аст ин? Дар инҷа мо дорем бастаҳои курс, эълонҳо, гирифтани пул ва биё дар гирифтани пул. Бале, дар инҷа Дар сурати ҳисоби шумо ягон чи нест айни замон. Шумо айтиомӯзро ба итмом расонед. Бале, ба ростӣ ма дар нақша дорам, ки айтиомӯзро дар рӯзҳои наздик ба итмом расонем. Баъд агар муаллим бошӣ, дар ин ҷа макони омӯзгор медиҳад ва пас он дар ин ҷо ту метавонӣ, ки курс созӣ ва пас он, бале, унвони курс, слаги курс, дигар дигар дигарҳо ту метавонӣ, ки дар ин ҷо гузорӣ. Вале мо айни замон инро намекунем. Вале яъне ман танҳо мехостам нишон диҳам, ки бале, ин сомонаи мост. Дар ин ҷо ту метавонӣ курсҳоро интихоб кунӣ, чӣ қадар маблағ, агар ки илова ба сабад кунӣ, дар ин ҷо илова ба сабад, пас он дидани сабад ва пас он дар ин ҷо меои, инҷа мағозаи ту аст ва пас он тугмаи борҳои дигар пардохт кардан. Агар PayPal қади пардохт кунӣ, мо қабул мекунем, вале борҳои дигар пардохт карданро интихоб кунед. Ва пас он зебогӣ ин аст, ки мо агар ки аз Душанбе бошед, шумо метавонед, ки бо кредит картҳои ё кредит карт, ё ин ки Виза, ё ин ки Мастеркард, аз Алиф дорад, Алиф Диджитал, аз ваё истифода бурда метавонед ва барости ин курсҳоро харида метавонед, ё ки бо PayPal пардохт, бо PayPal. Айни замон мо ҳамин дуторо қабул мекунем. Дар оянда дар нақша дорем, ки BitPay-ро низ пайваст кунем. Вале, дӯстои меҳрубон, шумо чӣ фикр доред вобаста ба ҳамин сомонаи мо? Тӯли як 6 моҳи охир дар болоаш кор кардем. Оё зебо аст, зебо нест, чӣ мушкилиҳо дорад, чӣ фикр доред? Мисол, дар инҷа қонунҳо дорем мо ва ин ва дигари сомонае, ки ман дорам, ин rizogf.com аст. Шумо оё ай донишгоҳи чӣ наомӯхтам, ай донишгоҳи ин ки бошад, дӯсти меҳрубон, аз ин сомонаҳо ҳам ҳеҷ намеомӯзӣ, аз ин курсҳо ҳам. Ин сомонаи ма аст. Шумо боре ҳам сомонаи ма рафтед, мисол, мақолаҳои маро хондед боре ҳам? Yes or no? Дӯстони меҳрубон, дӯстони азиз, дӯстони онлайнӣ, бароси ин мақолаҳоро ма охирон мақолаи навиштагим 07.01.2024 буд. Бештар хондан ва ҳаракат мекунам, ки зебо нависам, вале бисёрҳо гуфтанд, ки хатои грамматикӣ бисёр дори, акай Ризо. Бале, рост мегӯянд, чунки ман касбӣ нестам, ман рӯзноманигор нестам, ман танҳо ҳаваскор бачаке, ки мехоҳад як коре барои насли оянда кунад. Ва нигоҳ кунед, аз ҳама зебогиш ин аст, ки оз як дақиқа, ма экрани худро болотар баром. Нигоҳ кунед, дар ин поён аллакай мо night, мо night ва dark mode дорем. Yes, Naim, bro. Yeah. Yeah, we'll go to him, bro. Yeah, we'll go to him, bro. Okay, you can go now or later? No, at 7 oh, at 7 p.m. 7? Yeah, Okay. 7. I will go 7, you'll go 7. We sit, we talk, we eat kebab, we'll be back, all right? Okay. Okay, bro. I will call you at 7 and I will move from here. Okay. Okay, bro. See you, bro. Бале, бачаҳои чат, ин гуна аст мақолаҳои ман ва ба ростӣ ман фикр мекунам, ки зебост. Yes or no? Бале ё ки не, бале? Иқа безеб аст. Dark mode ш ози безеб аст, вале ба ҳар ҳол. Вале ман мехостам, ки як наворе буд аз YouTube, youtube.com, ва дар ин ҷо аз 90 дақиқа буд, ба фикрам, 90 дақиқа. Хоб, ва дар 90 дақиқа программ, ба фикрам, ки агар ки ман, бачаҳо чат, агар ки ман ин наворро тамошо кунам, мара ягон қонунҳои ютуба вайрон мекунам ё ки не? Агар ин наворро тамошо кунам, мара вебномаи ютубиро маҳкам мекунанд ё ки намекунанд, бачаҳо? Бале ё ки не, бале? Бачаҳои чат, бачаҳое, ки ютуба мефаҳмед, агар ман ҳамин наворро тамошо кунам ва дар 90 дақиқа, мара метавонанд, ки маҳкам кунанд ё ки не, бачаҳои чат? Ҳамин чӣ ном дорад, ҳуқуқҳои ютуба вайрон мекунем ё ки не? Қонунҳои ютуба, қонунҳои ютуба вайрон мекунем, агар тамошо кунем як аз инҳоро? Yes or no? Yes or no? Бале ё ки не, бале? Бале ё ки не, бале? Бачаҳои чат, агар ҳамин наворро тамошо кунем, мара маҳкам мекунанд ё ки не? Қонунҳои ютуба вайрон мекунем ё ки не? Вебномаи ютуб маҳкам мекунем? Бача, ҳуқуқи муаллиф чӣ хел? Ман ҳуқуқи вокуниш кардана надорум. Агар ози ҳаминро тамошо кунам, мара ҳуқуқи тамошокуниро надорум. Агар ҳамин наворро ози тамошо кунам, надорум. Намедонам, ба ростӣ, шояд ки can I watch someone else's Can I react аниқтараш? Can I react someone's video legally on stream? How to avoid copyrights? Fair use. Fair use надорад ин. Yes or no? A react button is how do I who do certain streamers react YouTube or even خب a lot of don't care. A lot of people I've seen just don't care, and I have the mindset. It's not legal until you get caught. Still have the mindset. این بچه‌ها میگن که تو میتونی چی؟ هیچ کار نمیکنه عبدالله. میتونم یا که نه شهاب؟ تماشا کنم یا که نه؟ این بچه‌ها ردیت میگن با زبان انگلیسی که من حقوق دارم. که نمیدونم من تماشا میکنم. من بچه‌های نمیدونم دوستان آنلاینی ما باور دارم که شما دشمن من نیستید. ҳамкорамон Аловиддин Аминович аз макони баргузории мусобиқот як дар иртибот бошем ва баъдан суҳбатро идома хоҳем дод. Аловиддин Аминович, аз нигоҳи шумо ин бозӣ чӣ гуна сурат гирифт ва буданд паҳлӯҳое ки хеле нигаронкунанда ҷанбаҳое дар муқобил аст ва мо ҳоло имконият дорем. Бозӣ ниҳоят зебо буд ва мо метавонистем ки бозиро идома диҳем. Да, очень досадно и обидно проигрывать. ана ҳамин аст мушкиле ки ман мехостам суҳбат кардам. Нигоҳ кунед, Аҳтам ин бузургтарин футболбоз аст, капитани даста аст, барости беҳтарин футболбоз аст, ба ман писанд аст маҳорати футболбозиаш. Вале нигоҳ кунед дӯстони меҳрубон, дар бо забони русӣ, бо забони русӣ ҳаминаш ба ман писанд нест. Метавонед гуфта ки бале, мо дар ҳақиқат ки имрӯз футболи зебо кардем, вале мутаассифона ғолиб наомадем бо забони тоҷикӣ. На такой стадии. Поздравляю команду Иордании с выходом в следующий этап. Бачаҳо, чат шумо чӣ фикр доред вобаста ба ҳамин? Нигоҳ кун, навиштаанд ки инҳо барои чӣ бо забони русӣ сухан мегӯянд? Либоси бегонаро либоси бегона бегонапарастӣ бошад, магар ивази забон бегонапарастӣ нест? Ё фақат сатру ҳиҷоб бо бегонапарастӣ аст? Футболбозони мо недошонение Тоҷикистон период. Забони тоҷикӣ забони давлатии мост. Барои чӣ забони модарии худ шарм медоранд? Гапзаниро аҳсан тамошо карда метавонед. Баростӣ дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат баланди футболи тоҷикистон ваҳдати мо боз ҳам бештар шуд. Ба назарам Рустамҷон, ба ҳар нав каме Мурад қувваи бисёре сарф кардем. Бале, яъне бача суҳбат мекард забони тоҷикӣ. 120 минут бозӣ кардем. Бале, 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 ин бача суҳбат мекард забони тоҷикӣ. Вале ба ҳар ҳол умедворам ки дар оянда ин бачаҳо ба забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд, бачаҳои тими мунтахаб. Дӯстони меҳрубон, шумо ягон навори писандидатарин доред ки ман метавонам ки ба вай вокуниш нишон диҳам? Бале ё ки не бале? Фаҳмо, фаҳмо. Тамошо, лекин реакт мумкин. О, реакт мумкин. Бале, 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 бале. Кадом навор ба шумо писанд аст? Оё ҳаст ягон навори дигар ки ман метавонам вая вокуниш нишон диҳам? Бале ё ки не бале? Хоҳиш мекунем ба ман равон кунед суроғаша. Бале, барномаи китобхонро ман тамошо мекунам кудом, вале кадомашро? Барои мисол худи мара. Онҳо мегӯянд ки дар Лаҳистон ҳастӣ, бо забони лаҳистонӣ суҳбат кун. Аммо вақте ки дар Душанбе як хориҷӣ бо забони русӣ суҳбат мекунад, мо шодем. Хуш омадед. Мо ҳатто вайро маҷбур намекунем ё ки борам сухан намегӯем ки бо забони тоҷикӣ. Чат, рост гуфтум ё ки рост нагуфтум? Ва 200 чанд кас, 220 кас тамошо кардааст. Зиёда аз 663 кас тугмаи мақбул гузоштааст. Ман ҳама тарафдоре ки забони модариро эҳтиром кунанд. Бале. Лайк монен, илтимос. Дар бораи забони тоҷикӣ Ризо ҳақ аст. Бо Сайфуллои Муллоҷон, таърихшинос. Окей. Сайфуллои Муллоҷон. Дар бораи чи суҳбати Сайфуллои Муллоҷон дар кадом навоша шумо мехоҳед? Ма марҳамат, видеои Амирлайфи. О, бале, ҳамин Амирлайфи кане як бор ворид шав. Амир, кане ҳамин Амирлайфи, дӯсти меҳрубони ма, Амирлайфи, кане як бор ворид шав, то суҳбате кунем. Ман тура баросӣ ёд кардам, чандин маротиба бошид суҳбате надоштем ту бо ма. О, як бренди нав. Хоб, почти там, биё ҳамин навора тамошо. Ман якчанд тамошо карда будам. Всем салам. Сегодня мы при Come on, Амир, чаро бо забони тоҷикӣ суҳбат намекунӣ, дӯсти меҳрубон? Ма чандин маротиба гуфтам, ки дӯсти азизи ман Амир ҳаст, вале бо забони тоҷикӣ суҳбат намекунад. Ехали на каток. Я тоже понимаю по-русски. Рядом с Газпром ареной. Ну, попробуем сейчас пойти научиться. Я научусь. Я не умею кататься, ни разу в жизни не катался. А если кто-то скажет, что это так же, как на роликах, я на них тоже не катался. А так почему что ты говоришь по-русски? Почему не понимаешь по-таджикски, братан? Я тоже понимаю по-русски. Я не был в России, но я могу говорить по-русски. Вообще не умею кататься. Ну что ж, будем смеяться надо мной. Давай. Ой. Да, попьем гина, вот ама. Все внимательно следим за... По сути... А, ин навор умуман ба забони русӣ аст. Да. Я, кажется, не слышу. Амири, Амири, Амири. Дар Телеграм навис, то суҳбате дошта бошем. О, Диловар Сафаров мара ҳатто нигоҳ намекунад. Як бор гап занед Диловар Сафаров, агар хоҳад суҳбат ки суҳбат мекунем. Вале Диловар Сафаров корро бори зиёд. Амири, умедворам, ки мара равон намекунӣ, аммо ин наворҳои дигар зебо ҳастанд барости. Ман якчанде барои тамошо мекунам. Ина тугмаи мақбул. То дара, аҳа, ам хел мешава ва мо ай байни ҳамин бояд ки бошо биёбем, ки чандта сетага мешава. Хоб, мо мегирем адади якумша. Бачаҳо, шумо вебномаи Амирида пайваст ҳастед? Ин дӯсти меҳрубони ма аст, ма суҳбатҳои зиёде доштем. Вале ягона чизе, ки баросӣ ба ман писанд нест аз вебномаи Амирӣ, ин бале, бо забони русӣ. Аз ман бо забони инглисӣ буд дар гузашта, вале умедворам, ки дар оянда дигар як вебномаи дигар месозад. Hey there everyone. Иҷала бо забони инглисӣ. Всем салам алейкум ба ҳама. Опа! Это мой первый видеоблог. Чаро, Амирӣ? Come on, man. Ҳатто ман тугмаи мақбул гузоштагим дар инҷа боз. Вот так получается. Сейчас Братан, Амили мунчоя мезани ку. Бале, ана я бо ошхонаҳои тоҷикӣ рафта дидем бача. Ҳама да советую кафе Хаял да. Ана бо реклама мекунад бо. Занг, Амири, занг, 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 занг. Амириро наметавонам занг зада. Амири, I missed my friend. Биё суҳбат кунем 30 дақиқа дигар, чунки ин 30 дақиқа пас ман меравам. Ман бояд равам. Ман бояд равам. Барости. Амири, Амири, ба ман имконияте то ки ма ба ту занг занам, дӯсти азиз. Ака, ман программист ҷаниям, кадом забонро выбор кунам? Ака, кадом забони барномасозиро ман Бале, Амири занг зада истодааст. Амири, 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 дӯсти меҳрубони ман. Чӣ хел шумо? Мара мефаҳмед? Так, акай Ризо, шуморо надидестам. Бале, аммо мутаассифона дар Телеграм шумо мара наметавонед дид. Ҳозир дақиқа, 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 дақиқа. Ҳозир чӣ? Надидестам, не. Ба фикрам, ки шумо мара намебинед, чунки ма дар OBS дар инҷа пайваст кардагим вебкамерама барои ҳамин. Вале ба ҳар ҳол, биё, шумо мара набинед, вале ман шуморо бинам. Дар чат шумо мебинед, бачаҳо шуморо мебинанд. Чӣ хел шумо, саломатиҳо чӣ хел? Шукр ака, шукр. Роз ма ба фикрам дар Телеграм, ма дар YouTube шумо дида наметавонам. О, понятно. Бале, бале, бале. Дар эфир ворид шавӣ, агар маро мебинӣ, бале. Боз ёз як минут ака, ман ба телефони дигари бидром. Бале, бале. Акай Ризо, коротон чӣ хел ака? Мешава, бача, чандин вақтҳо суҳбат накардем. Ма дур шидум аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз Телеграм ҳам, вале бо ина баргаштем. Хоб. Вале сипос ки чандин маротибо навиштӣ, гуфтӣ ки амакай Ризо навор нест. Ман дар ҳақиқат шод мешавам вақте ки аз дӯсти меҳрубони ман Амирӣ паём мегирам дар шаҳрҳо. Албатта ака, албатта, бача, фикри худ ҳастем. Саломат бошӣ, дӯсти азиз, саломат бошӣ. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ина ма хидмат дидестам ака, ина ҳамиҷа дар эфирда, ҳамиҷа дар бале, бале. Худ хуб шид. 30 дақиқа вақт дорем, дӯсти меҳрубон, 30 дақиқа. 30 дақиқа вақт дорем, рафтем. Хоб, намедонам, моз яка чӣ гапу ча вообще дар тарафи шумо. Хай, ман якум мол бес, ман агар аввал табрик кунам, ки шумо як кап подписчик кардем, бениҳоят хурсанд мекунам ара. Реально. Бале, бале. Сипос барои барои табрик гуфтан. Сипос барои табрик. Беҳтарин. Баъд як чизи дига, ака, шумо ози маро гарини мотивировать карде, гуфти гапҳо, motivation додем, ки канала полностью тоҷикӣ кунем, яъне ози аллакай мо план дорем. Ози касе ки топлеса бишноса, мисол, дар эфиртон мумкин бачаҳо бошен, чат да нависен, касе топлеса бишноса. Ки аст топлес, бачаҳо? Топлес ки аст? Хоб. Топлес касе ки дидагӣ боша, вай видеоҳои илмӣ мекунад дар ҳамаи соҳа, то есть як соҳаи фақат дар ҳамаи соҳа видеоҳои илмӣ мекунад. Ҳама хел карданием, яъне видеоҳома ҳамаи соҳаи илмӣ карданием, фақат тоҷикӣ. Ин зебост. Уже плани видеои якум ҳаст. Ман мисол ози мара чӣ хела аудиторияи ма ки ҳаста, мисол, ва ё мара намедонам, ман как программист медонам. Мисол, ман ози худам агар заявить кунам, ки всё, ман ина биология, дар бораи биология видео кисам, ё хуб қабул мекунам. Барои ҳамин ба фикри ман бояд майда майда ҳамин тараф қатӣ равад. Ва ози мо уже идея видеомон тайёрай, текстшам тайёрай, ва ну текстш полностью тайёр нест, конечно, вале дар кори як се-чор дигар шишта ҳама текст тайёр кардан хуб ба тоҷикӣ сарупо. Интернет камтарак суст аст, Амирӣ, дӯсти меҳрубон, интернет камтарак мечаспад. Садо наомад. Гуфтесам, ки вая видеора уже текстше чиёш тайёрам. Яъне ози ози омадисай? Меояду камтарак безеб меояд садо. Боз як дақиқа ман ба интернети мобилӣ пайваст шавам. Боз ман ба вайфай гап зестам, ба интернети мобилӣ. Хоб, хоб, хоб. Месси нависад, ки Диловар ҳама вақт тайёр. Айн хе ки бошад, як бор гап занед, то ки мара бароси намедонам, абача ва уровни ним миллион обуначӣ доранд. Ман ҳатто намедонам, ки ба вақт ҷудо мешавад, ки бо ман суҳбат кунанд. Вале ҳамин навора равон кунед ба акай Диловар, гап занед, ки Ризо Гӯев мехоҳад, ки суҳбат кунад бо шумо, агар ки ягон идео дошта бошад, чаро не? Амирӣ, баргаштем. Бале, кани як бор гап занед, Амирӣ. Як ду. Бале, бачаҳо кам, бачаҳо камтар пас. Бале, ҳамун навора пас кунед, то ки овозои ман барнагарданд дигар. Хоб, короче, вот видеомонам, короче, мегум, хай, ман амхе гапо гап занем, омӯхташ дагим барои русӣ гап мезанем, камтарак мушкиле. Хоб, вот матн ва скрипти видео аллакай тайёр шидесай, идея ҳам тайёр ҳастай, ва дар бораи видео ҳам хондесем. Ва видеои якуми мо мешавад дар бораи чӣ хел математикҳо ва физикҳо соҳаи IT-ро сохтанд. Яъне ҳичи набуд, ҳамин соҳа вуҷуд надошт. Ин дар ҳақиқат ки зебо. Ҳикоя дорад ё ин ки не? Мо дар бораи яъне видео карданием, ки ҳамин соҳа чӣ хел пайдо шуд. Яъне якумин компютер, идея, тарзи кори якумин компютер, ҳамун ядрои компютер чӣ хел ба физика ва математика вобастагӣ дорад, чӣ хел ҳамин фанҳо вобаста аст. Мо ҳамаи ҳаминро гуфти гапҳо фаҳмонданием дар давоми ҳамагӣ 20 дақиқа ё ин ки 30 дақиқа максимум мекунем, ки ҳам кӯтоҳ бошад, ҳам фаҳмо бошад. Вау, вау, ана ин мадабис. Оё ба забони тоҷикӣ мешавад ё ин ки не, ё ки умуман русӣ илова мекунед ду дигаре? Пурра, пурра тоҷикӣ, пурра тоҷикӣ, пурра тоҷикӣ. Барои ҳамин Ҳозир мо камтар вақт гирифтеса барои мо ки яъне пурра тоҷикӣ improvisation кардан қина, яъне просто бишинӣ в целом полностью тоҷикӣ гап занӣ қина барои мара гуфти гапҳо. Барои ҳамин мо яъне скрипта пешакӣ тайёр мекунем, идеяомона ҳамаша тайёр мекунем, баъд бо видеоро монтаж карданаш ҳамаи вақт мегирад. Бале, 100%, 100%. Мо ҳар як нуқтаи видеомона аҳамият медиҳем, ки барои аудиторияи я даже ҳатто барои талабаи синфи 5-6 фаҳмо боша. Ин зебо аст, ин зебо аст. Вале филмҳое ки сохта будед ку, вай зебо буд. Оё ва ё идома дод ё ки не? Филмҳое ки месохтед, тарҷума мекардед, animation, аниматсия. Gravity Falls мо кардем, як видеора кардем, вот якум серия тамошо кардем. Мо давомша кардани будем, рости гап, давомша кардани будем. Чаро накардед? Аммо аз сабабе ки проблемамон зиёд шид вобаста ба донишгоҳ ва вобаста ба ину он кори дигар, мо ҳамин кора камтарак ҳозирашда манъ кардем, но мо ҳатман кора давом доданем. Чаро вай танҳо бояд дар Телеграм бошад? Чаро дар вебномаи ютубӣ нест вай? Дар Ютуб барои ин ки Gravity Falls яъне шуморо ҳамчун қонунвайронкунонӣ мегӯям. Ҳуқуқи муаллиф, бале, бале. Яъне ҳамин авторские права мо надорем, мо наметавонем ҳамонро публикатсия кардем. Мо попробовать кардем, яъне партофтем, аммо нашид видеоро Ютуб нест мекунад. Барои ҳамин дар Телеграм, яъне роҳи танҳо як роҳи мо дар Телеграм, яъне мо как мисли тизер, трейлер карда дар Инстаграм мемонем ва пуррашро дар Телеграм. Вале оё фикр мекунӣ, ки оё ин кори хуб аст, беҳуқуқи муаллиф доштан, навори як каси дигарро ғорат кардан, дуздӣ кардан? Ана ки дар бораи ҳамин мисол, албатта мо мехостем, ки ҳуқуқи муаллифа бигирем, аммо мутаассифона мо қатъи Дисней ягон хел пайваст карда наметонем. Ин як. Баъд дуюмаш, ки открытый доступ мондагиам, так что Бале, яъне агар ки кушода асос бошад, чаро ки баъд дар Ютуб шуморо касе чизе, оё имтиҳон карде, ки дар ҳақиқат вая авторский права ё ки ҳуқуқи муаллиф Ютуб гузошт? Оё имтиҳон карде дар асл? Чаро ки ҳамин тоҷикон Санҷидем, санҷидем, дар Ютуб монда намешавад, монда намешавад. Ва чаро як сомона накардед? Барои мисол, биё, чаро дар сомона, мисол, айтиомӯз да стрим намекунед ё ки сомонаҳои, мисол, тоҷикона аст? Айкон мо дорем хеле сомонаҳое, ки видео хостинг ҳастанд. Чаро дар онҳо? Медонам, микс.тж, видео ҳастанд, медонам, аммо яъне чӣ хел бигем, ози мисол ина аудиторияи мо яъне аслан ҷавонони тоҷик мешаванд. Ака, намедонам, шумо охирон бор дар Тоҷикистон кай будем, ва ман шахсан як сол пеш будам дар Тоҷикистон, ва ҳол интернетҳои ҳама дар мисол хуб, яъне мегирад безлимит, ами социальные сети, мисол social network, ҳамиё безлимит медиҳанд, яъне ҳамида дохил мешавад Ютуб, Телеграм ва Инстаграм, ҳамиё. Ва мо метавонем, мисол, дар Ютуб ё ин ки дар, мисол, Телеграм видеомона партоем, ва одамо бе фикри он ки ма интернетам расход мешава ё намешава, медоранд, тамошо мекунанд, барое ки безлимите бо, яъне безлимит тамошо мекунанд. Аммо дар сайтҳои тоҷикӣ, ака, мутаассифона ва ё бояд нигоҳ кунанд, ки ман чанд сад мегабайт монда, ва интернет дар Тоҷикистон, мисол, камтар қимата. Ира ҳамаи яъне мегӯянд, ки интернет дар Тоҷикистон камтар қимата, барои ҳамин, мисол, шахсон наметавонанд, мисол, миксиҷе бидоранд, тамошо кунанд. Аммо, мисол, видео хостингҳои тоҷикӣ, мисол, ҳастанд, ки агар аюҷо, мисол, одам домашний интернет гирифта бошад, аюҷо худшон бепуланд ҳамё. Аммо одамо каманд, ки дар хонашон интернет дошта бошанд. Мисол, бисёриҳо ай телефон тамошо мекунанд, ва мо хостем, ки барои одамо қулай боша. Фаҳмо, оё ҳамин қулайӣ, барои қулайӣ будан, мисол, на танҳо ту, Амирӣ, ширкатҳои бузурге, ки миллион даромад доранд дар кишвар, бузург бузурганд, ҳамашон тиҷоратшонро ба тариқи Ватсапу, Телеграму, Инстаграму ҳамино мегзаронанд. Аммо ту фикр намекунӣ, ки ин амнияти бехатарии ҳамун муштариёнро ҳимоя намекунад? Барои мисол, Телеграм ин макони бад аст, Телеграм ин макони бад аст барои одамони бад, яъне кушода асос одамое менависанд ба ма. Ма вақте ки ҳамин, мисол, шумо Телеграм да доштед ҳамин гуна вебнома, манам гуфтам, вебнома месозум, ва манам вебномаи худро сохтам. Вале одамони бад бо номи нуқтаву вергул, аз номи худаш шарм медорад, то ки номи худашро нависад, нуқта, вергул ном мегузорад. Ман рақами телефони вай намедонам, ман username и вайам ҳатто намедонам, вале аз рӯи ҳуҷумҳои киберӣ, аз рӯи cyber security, аз рӯи кибериамният ӯ одама ғайриимкон аст ёфтан комилан. Хуча ба мисли Anonymous гум кардааст, ба ҷо кардааст. Ва чӣ гуна бо ин гуна одамо тиҷорат месозӣ, чӣ гуна боварӣ ҳосил мекунӣ, чӣ гуна бо онҳо, яъне метавонӣ ки як ширката дар ҷо бари гузорӣ, яъне касбияти туро нишона медиҳад. Барои мисол, ман бо як аз ширкатҳо суҳбат кардам, вале номашро намегирам. Ма бояд суҳбат кардам дар ҳамун то ки IT-омӯза бо онҳо пайваст кунем, ва онҳо ба ман бо бот ҷавоб дод, ки як кас дигар омад, ворид шуд, як бот гуфт ки паёмтон нависед, бо забони русӣ ҳам ҳатто буд. Баъд мутахассис омад, мутахассис ба забони тоҷикӣ суҳбат мекунад, вале расман мутахассиси ҳамон бонк аст. Вале вақте ки ман хоҳам ки паёми худро иваз кунам, вай мегӯяд ки ту иҷозати иваз кардани паёми худро надорӣ, а вай мутахассис иҷозат дорад паёми худро иваз кунад. Аммо маъноро дорад ки ман ҳамчун муштарӣ намедонам ки аст дар пушти вай, номи вай нест, насаби вай нест дар пушт, амма муштарӣ намедонам ки бо кӣ суҳбат дорам. Шояд ки вай як хакер бошад, як одами бад бошад, маълумотҳои маро гираду аз бонк суратҳисоби ман маблағҳои маро дуздӣ кунад. Мисол, чаро ки барои ҳамун, яъне чӣ гуфте, шаффофият ё ки манфиати мардум шуда, мо маҳз меравем ба ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ? Чаро расмӣ намеравем? Чаро ки почтаи электронӣ равона намекунем, аз сервери мо ба сервер ва ё додаҳо бошад? Оё фикр намекунӣ ки ин идеяи хуб нест? Чӣ фикр дорӣ вобаста ба ҳамин савол? Хуб, мо ҳақиқатан гирем, агар аслан мо дар фикри вебномаи худро ё ки сомонаи худро сохтан ҳастем, албатта. Ва шахсан ман аллакай сохтаам, аммо ман ҳоло сомонаи худро, яъне дар хостинг намондам. Барои чӣ? Барои ки ман фикр мекунам, оли одамҳода ниёз надоранд ба ҳеҷ чиз. Ва яъне мо чӣ қадр нақша дорем, мо аввал бояд як миқдор аудитория ҷамъ карда бинем, ки ҳақиқатан ҳам коре ки мо карда истодаем ба одамон маъқул ҳаст ё ин ки нест. Барое ки Охай, дӯсти, агар як каса бинӣ ки вай сигор мекашад, бо мерави сигор мефурӯшӣ ба вай? Нафаҳмидем савол. Як касро бинӣ ки сигор мекашад, боз меравӣ ба вай сигор мефурӯшӣ? Не. Ана ҳамин телеграма як касе дист ки дуздӣ дорад, ғорат аст, ҷои бад аст, бенома бенишонанд. Чӣ хел ту бо вайро бовар мекунӣ, бо ҳамун муштариҳои, намедонам, хизматрасони худро ба вай мебарӣ? Чаро ки расмӣ набошад? Чаро Амири.тj набошад, Амири.ком набошад? Дар уҷа равем, қонунҳо бошад, қонунҳои моро ҳимоя кунед, дар уҷа расман одамо кор надошта бошанд, ширкат расмӣ бошад, андоз супорад. Хоб, чаро ин гуна бояд накунем? Чаро ки амур дар пушт телеграм равем, дарк веб равем, Тор равем? Чаро ба фикри ту? Хоб, мо иҷада ба одаморо охи мо личный информация ягоншона кор надорем, мо фақат открытый канал кардагем, канали. Не, ман намегӯм ки ман ҳозир дар бораи ҳамун канали шумо намегӯм, Амири. Ман мехоҳам ки чаро ту сомонаи худро расман launch намекунӣ, расман дар шабакаҳои шумо, чаро ки маҳз ту вобаста ҳасти ба телеграм? Паго агар телеграм гап занад ки дигар ман дар Тоҷикистон кор намекунам, дар Русия кор намекунам, ҳамаи тиҷоратҳои ту аз байн меравад. Чӣ хеле ки YouTube дар Русия advertisement, таблиғот аз байн бурд, бисёр аз блогерон бас кардан кор кунира. Ту чаро ки намехоҳӣ ки, мисол, чаро ки мо бояд вобаста бошем ба Google, ба Facebook, ба Telegram? Чаро ки мо аз худ мо набошад, худӣ набошад? Хоб, нигоҳ кунед, ака, ҳозир агар ман як якбора сайти худма бикушом, бугум одаморо ки сайти ма бидроем бинен, и ба охир мея ба результат потери аудитория мешавад, яъне одамон дилгир мешаванд ай ҳамон кора кардан, барое ки мисол кори дилгиркунанда аст ҳақиқатан, барое ки мисол именно халқе ки дар Тоҷикистон ҳастай, даже 100 мегабайт ҳам барои ора қадр дорад. Фаҳмо, фаҳмо. Нигоҳ кун, Амири, нигоҳ кун, нигоҳ кун, Амири, як савол. Ҳамин ту медонӣ, ҳамин сигор кашидан, хоб, арақ нӯшидан, хоб, қимор бозӣ кардан, хоб, порн тамошо кардан, инҳо лаззат доранд, кайфият доранд барои муддати хелам кӯтоҳ. Хелам осон аст пайваст шудан, хелам осон аст сигор кашидан, хелам осон аст наворҳои фаҳша тамошо кардан, хеле осон аст. Ҳамин 2 сонияро мезиқӣ, тамошо мекунӣ. Аммо чизҳои осон тура ба роҳи дур намебарад, тура касбията нишон намедиҳад. Ҳамин ширкатҳои бузург, Фейсбук, ҳар як ширкате ман кор кардам ку, ягонта аз онҳо Телеграм истифода намебаранд, касе аз онҳо Ватсап истифода намебарад. Ҳамин Телеграму Ватсапа маҳз мо вобаста шудаему. Ҳатто ҳамин як рӯз мара як бачак навишт ки акай Ризо, ма чӣ хел як $20,000 ма дар Телеграм бо ҳамдигар кор мекунем, $20,000 мегзаронему, баъд дар ҷо птичка мемонем ки омад дар Телеграм. Вале ман нохост, ҳамун нохост, шояд ки вай нохост карда бошад, вале дар асл намедонам ки вай нохост карда ё не, ки паёма нобуд кардааст, ҳам аз ма, ҳам аз вай. Мисол, delete for me and for everyone. Ва вақте ки ин корро ки кардӣ, тариқи автоматӣ ғайриимкон аст барқарор кардани вай паём, ғайриимкон аст. Ва маъноро ки одамони бад дарҳол метавонанд ки вай паёмро нобуд кунанд. Вале зебогии почта ҳамин аст, ки почта электронӣ то имрӯза ту вақте як паёмро равон кардӣ ку ба дигаро, вай дар сервери ту мемонад, дар сервери ширкати ту мемонад, дар сервери вайам як рӯз не як рӯз ту бо бармегардиву кофтукоб карда, яъне як нишон метиҳӣ ба мардум, ки чӣ кор кардан дар кор. Фаҳмидӣ? Яъне ин аст мушкили, дӯсти азиз. Мушкили ҳамин аст, ки мо барои роҳи осон шуда ояндаи дароза фикр намекунем дар ҳама соҳа. Тогда хайр, яка ниё кунед, акай Ризо. Бале. Мисол, шумо чӣ кадом роҳа пешниҳод мекунед барои чӣ роҳа шумо пешниҳод мекунед барои аудитория ҷамъ кардан? Яъне мо медонем, ки бисёри халқи мо мисол Телеграм истифода мебарад ва Инстаграм истифода мебарад, мисол. Ва мода осонай дар ҳамин соцсетиҳо аудиториямона ҷамъ кардан осонай мода. Дар инҷа таблиғот ки танҳо таблиғот, ҳамон наворое ки ту мекунӣ дар 15 сония, 20 сония, зебо ҳастанд дар Инстаграм. Ман ба писанд буд ҳамон соли 2023. Умедворам, ки то ҳоло анҷом метиҳӣ. Ман то Инстаграм нестуму бачаҳо Инстаграм мара фаъол мебаранд. Ҳамон зебост. Мақсади мо одамора аз Телеграму Ютуб, узр зиёд, аз Телеграму аз Фейсбук, аз Инстаграм овардан ба сомонаи худмон аст. Мекунӣ amiri.com, хоб, мехари домени худта amiri.com, мисол rizogif.com аст. Ман мақолаҳои худро ҳаргиз дар Телеграм намемонам, ҳаргиз дар Ютуб намемонам, дар ягон ҷо мақолаҳои мана ту танҳо меравӣ аз сомонаи ман мехонӣ. Ман Ютуб аз сабаби истифода мебарам, чунки Ютуб ба ман бисёр имкониятҳоро медиҳад ва ширкати абарқудрат аст ва ҳимоя мекунад ҳуқуқҳои мара. Хоб, ман ба вай бовар метавонам карда, вале дар оянда низ ҳозир ҳамин наворҳои Ризо Гюефа мо хост, узри зиёд, айтиомӯза мо хост мекунем дар Amazon AWS, чунки мо бо ҳои шартнома мебандем ва абарқудраттарин серверҳо доранд дар сайёра. Мисол, аз вайро истифода бурдан метавонем. Мисол, навори худро дар ҷо гузоштан, танҳо embedded мекунем, линка мегузорем. А касе борбардорӣ намекунад, касе ғорат намекунад. Агарам кард, мо бо тариқи қонунҳои ширкати худмон метавонем, ки ба мақомотҳои байналмилалӣ ё ки мегӯем, ки мақомотҳои дохилӣ муроҷиат кунем ва ё бо ҳуҷумҳои киберӣ, бо ҳамин донишҳои киберӣ одаме ки ғорат кард навори моро мекобанд, меёбанд ва маҳбас мекунанд. Айни замон ту ягон кор карда наметавонӣ. Дар Ютуб гузор, наворота дуздӣ кардан, ягон кор карда наметавонӣ. Дар Телеграм гузор, наворота ғорат кардан, ягон ҷо муроҷиат кун, мегӯянд, ки шояд ки ту ира аз дигар ҷо оварда бошӣ. Яъне душвор аст, вале дар сомона вақте ки менависи қонун, мисол дар сомонаи айтиомӯз мо тӯли 6 моҳи охир қонун навишта истодаем. Қонун, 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 ки маълумотҳои мардума чӣ хел истифода мебарем. Мисол, вақте ман дар сомонаи Амирӣ меравам, менависем, ки Ризо Гиёев, рақами телефони ман, почтаи электронии ман, амур додаҳои ман дар датабейси ту меравад, дар базаи маълумотҳои ту. Ту чӣ кор мекунӣ бо маълумотҳои ман? Ман бояд донам, Амирӣ бо маълумотҳои ман чӣ кор мекунад. Оё вайро мебарад дар дарк веб мефурӯшад, оё мебарад ба дигар мақомотҳо метиҳад? Рақами шиносномаи маро ба кӣ метиҳӣ ту? Ман чӣ хел туро бовар кунам? Ана ҳамун қонунҳо мешавад, ки ман туро бовар мекунам. Агар вай қонунҳо набошад ку, ман туро бовар кардан наметавонам. Ту намедонӣ, қонун, амнияти иттилоотӣ муҳим аст, вале анамин Телеграм амнияти иттилоотии моро надорад, Ютуб амнияти иттилоотии моро надорад, Инстаграм надорад. Инҳо танҳо маконе ҳастанд барои таблиғот, тамом. Рост, рост. Ё фақат барои таблиғот мешаванд, яъне чӣ бугум, ё фақат инструмент мешаванд, ё фақат асбоб, бале, барои яъне кори моро пеш бурдан. Мисол, ман мисол вақте ки ман ина шогирд мегирам, мисол ман мисол ина ман муаллимам, ман Python дарс медиҳам ва ман дорам видеоурокҳои худман, ки одамода яъне медорам, одамо шогирди ман мешаванд, ман ваёда видеоҳоро рӯй мекунам. Яъне мисол ман метавонам албатта ҳар як одам да шахсан равон кунам, бале, аммо одам инчунин ман метавонам фақат як канали шахсӣ кунам, ки дар ҳамон ҷо ман видеома мепартом ва forwarding messages, яъне вақте ки ба як кас дигар равон мекунам, ман ҳамонро манъ мекунам, ки одамо мисол маро ба як кас дигар равон накунанд. Инчунин saving content настройки дорад Telegram. Мисол ман урани запрет мекунам, restrict мекунам. Мисол ман запрет метавам ба сабт кардани контенти канали ман. Яъне канали ман дар вақте ки дарсҳо ҳастанд, фақат одаме ки мисол официально харидагӣ шогирди ман шидагия, фақат ҳамон медроя, яъне дарсҳоро мехона, тамом. Вай наметавонад, ки мисол дарсҳоро бигира, ба як ҷураи дигар шурӯӣ кунад. Метавон, аз рӯи қонунҳои ту наметавон, вале ту ягон ҷо қонун нанавистӣ. Ту шартнома бо онҳо мебандӣ. Ман навиштагиам, ман навиштагиам ака. Не, бо онҳо шартнома мебандӣ, шартномаи расман имзоро мегирӣ? Яъне нигоҳ кун ака, чӣ ман вақте ки мисол одам меяд, мегӯяд ки ака ман шогирд шиданиям, ман курси шуморо хариданиям, ман вай дароди мекунам ки дар давоми курс чӣ ёд мегирад одам, кадом мавзӯъро мегирад. Аммо фаҳмед, аммо оё ту шартнома мебандӣ бо онҳо ё ки не? Инчунин қонунҳо, инчунин ссылка ҳаста ки шартҳои курс ба тоҷикӣ тозаи худмон навиштагиай, яъне условияи курс тоҷикӣ тоза. Ман одам мегӯям ки ба шартҳо агар розӣ бошед, нависем. Ва вақте ки одам мегӯяд ки ҳо ака курса харидорӣ мекунам, ин маънои ӯро дорад ки аллакай ҳамаи ҳамун чизи равон кардагии мара одам дидагиай. Яъне ман ҳатман ин чизҳоро ҳамааш ака гузаштагӣ майболои. Не, ман фаҳмидам, аммо гап дар ин аст ки вай ту чӣ хел вай одама исбот мекунӣ ки номи вай почтаи электронӣ, мисол дар Телеграм вай ном надорад, хеле дош рақами телефонша надорӣ, вай ҳатто номша намегузорад, нуқтаву вергула. Ту чӣ хел исбот мекунӣ ки нуқтаву вергул ба қонуни ту розӣ аст? Ва аз вақте вай дуздӣ кард, чӣ хел вай меёбӣ? Яъне ман одама информатсияи личный вайда кор надорам. Не, ман фаҳмидам. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, дӯсти меҳрубон, ман фаҳмидам ба гапи ту, вале дар оянда вай метавонад дуздӣ кунад. Мисол лозим, агар нома нуқтаву вергул монум, ба телефони мобилӣ курсои туро тамошо намекунам, меравам OBS қати курсои туро комилан аз Telegram screen recording мекунам, ҳатто аз Udemy мешавад кардаи кора. Аз Udemy screen recording, Udemy бузургтарин платформаи омӯзишӣ аст. Аз IT омӯз ҳам ту метавонӣ screen recording карда. Вале фарқияти Udemy IT омӯз аз Telegram ҳамин аст ки мо қонунҳои расмӣ дорем ва ба одамони ҳақиқие ки дар сомонаи мо расмӣ IP адрес доранд, IP адресҳои вайро дорем. Ҳоз ту ба сомонаи IT омӯз ворид шав, мо IP адрес туро дорем. Хоб, аз куҷо дуромадӣ? Почтаи электронии ту ҳатман дар оҷа аст. Ҳатмӣ аст почтаи электронии ту. Ҳатмӣ аст номи ту, ҳатмӣ аст насаби ту. Дидем ки ту қалбакӣ ҳастӣ, туро мо нобуд месозем аз оҷа. Рӯи рост. Вале дар Телеграм, дар Телеграм ту ҳозир навиштагии қонунҳо, вай одам нуқта вергул ба ту маъное надорад. Ворид мешавад, курси туро ба мисол ман ворид мешавам ба нуқта вергул, screen recording мекунам, курсои туро мегирам, мебарам дар ягон ҷойга мефурӯшам. Чӣ хел ту ман исбот мекунӣ ман кардам ин корро? Чӣ хел исбот мекунӣ? Ту на IP адреси мара дорӣ, Телеграм ба ту ягон маълумоти мара намедиҳад. На IP адреси мара дорӣ, на номи мара медонӣ, на почтаи электронии мара медонӣ, на рақами мара медонӣ. Ман танҳо курса ба 200 рубле харидорӣ кардам, вале мебарам дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ, дар дигар телеграмҳо боз ғорат мекунам, мефурӯшам. Наметавонӣ фаҳмида, дӯсти меҳрубон. Ин аст амнияти иттилоотӣ. Бале. Мисол, ман шахсан, барои чӣ ама хел ин чизо албатта ки дар калима омадагия накард, не ки ман вақте ки ҳамин чизоро ман дидам ки вақте ки ман дар Телеграм мисол мекунам, ин ҳам хел условия дорад. Яъне даже ҳамун Телеграм хечам одам ба болои ҳамаи ҳамин запретҳо ҳаст роҳиш ки даст бигира информатсияро. Ман медонам шахсан ҳамин роҳша. Не ки одаме ки агар ҳамин корҳоро карда битона бирава, ман мегӯям ҳалолаш бод чӣ коре мекунад, намекунад. Ҳалолаш бод. Бигзор ҳамин одам чӣ кор мекунад, ҳалолаш бод мегӯям. Не ки акай Ризо, барои то ҳозира ман амхе одам, яъне мада во нахӯрдай. Амхе одам мада во не ки ман намедонам агар одам ҳамон хел меҳнат карда хел чӣ кунад, пожалуйста, яъне чӣ кор мекунад. Не, нигоҳ кун, Амирӣ, хубу бад, хоксорию бадӣ парвое надорад ба қонун. Қонун мегӯяд ки ту бадӣ, хуби, хоксорӣ, ту қонунро вайрон кардӣ. Ма фаҳмем, ту ҳозир мегӯӣ ки як хело баба бачаҳои зебоанд, тоҷикони худмонанд, бо одами бовиҷдонанд, бла бла бла. Вале одами бад миллат, нажод, дин, пӯст, қавм надорад. Ягона роҳе ки одами бада ту метавонӣ қапидан, ин ба тариқи қонун аст. Қонун бояд сомона дошта бошад. Ҳамун Телеграм афсона аст. Ӯ қонуни Телеграм дар ягон ҷо ба кор намеояд. Қонуне ки ту навиштӣ дар Телеграм, условие ки ту навиштӣ, ман қабул кардам ва ҷавоби ҳақ гуфтан исбот надорад. Ин комилан дурӯғ аст. Вай ки чи аст? Ягон қонун нест. Ягон давлат қабул намекунад вая. Нест. Комилан нест. Ва мақсади ман он аст ки, агар ту дар сомонаи худта дошта бошӣ ё ки дар IT омӯз гузорӣ вай курса, дар Udemy гузорӣ вай курса, дар намедонам ягон сомонаи худта дошта бошӣ, хостинг бошад, ту ба ҳар ҳол ва ё дуздӣ мекунанд. Ман мебинем ки 99% ягон одам бехатар нест, ягон президент, ягон CEO, ягон ширкат, ягон давлат бехатар нест. Одамони як кунҷии холиам ҳаст ки ҳакерҳо метавонанд ҳак кардан. Бале, вале ба ҳар ҳол ҳамун қонун, қонунҳое ки мо менависем дар сомона ва расмият одаморо мегирем, ҳамун ба мо кӯмак мерасонад ки онҳоро ёбем, онҳоро ақаллан ҳеҷ кор накунем, ба маҳбас барем одамони бадро. Бале ки вай курса сохт, меҳнатҳои мора, бале одамони бад бисёр на бача, одамоеро ки мераванд аз талбандо маблағ медузанд, аз модарони синни соли бисёр маблағ медузанд, вале вай парвои синни соли ту надорад, парвои кори ту надорад. Вай одами бад бад аст. Маълумотҳо мегирад, мебарад дар дарк мефурӯшад. Чӣ гуфта метавонӣ? Ҳичи. Ҳамин қонунҳо ба мо кӯмак мерасонанд, ки ин гуна одамҳоро кобем, ёбем, ақаллан ба маҳбас барем. Барои ҳамин нигоҳ кун, дӯсти меҳрубон, ширкатҳо Google, Facebook, Алиф, ҳамаи инҳо миллионҳо масраф мекунанд, то ки мутахассисони киберамният биёранд, қонун нависанд, ҳуқуқшиносоро ба ҷои кор гиранд, ки пагоҳ агар кореам накунанд маҳсулотуш, барад ҳама одам маҳкам кунанд ақаллан. Вале Telegram ин open source аст, ин кушодаасос аст. Ба инҳо бо ман намегӯям, ки ман танҳо шахсан Ризо Гиев ҳаргиз тиҷорат намекунад. Танҳо ман таблиғот мекунам дар уҷа ширкатҳои худ, ман маҳсулотҳои худ, ман наворҳои худ, ман, вале ҳаргиз ман бо онҳо бовар намекунам, ҳаргиз. Хай, ака, ин интихоби ҳар кас. Яъне мисол, даже мисол, ман бисёр дидагием, ки курсҳои, яъне тоже мисол ҳамун Udemy ё дигар сайтам боша, ҳамунҷа курсҳое ки, яъне гирифтагӣ дар дигар сайт, мисол сайти Шервуд ҳастай, мисол дар ҳамунҷа курсҳо бисёрш мисол партофтагиан, мешава бигиришон. Ихел, яъне бисёр, яъне ози мо, ака, охир чӣ қадар и ай уровень вобастагӣ дорад. Мо бояд просто мо признать кунем, ки оли мо до уровень нарасидагӣ. Кай мешавем баъд, агар ма ту имрӯз накунем ҳамун сомонаро, кай ма ту ба уровень меравем? Бист Ака, иҷа ихел, мисол одам на танҳо як проблема ира дорад, одам бо чанд проблема дорад. Мисол мо ай болои и фикрро гузаштем, ай болои ҳамаи гузаштем, не ки фақат ки мо мисол натонистем то ҳамун фикрро омадан. Мисол, не знаю, там ман метавонам бидурам, домени худма бихарем, яъне сайти худма бикунам, бо дар коре ки вая нигоҳбин кардан дар кора. Ана маҳз барои ҳамин мо ба ту ҳам хизматрасониё пешниҳод меорем. Udemy агар ки надорем, миллиона биёр, дар ин платформаҳо гузор. Ана мо ҳамун як чанд фоизи худмона мегирем барои ҳамун кора кардан. Мо ба ту хостинг метиҳем, амният метиҳем, курсро нигоҳбин мекунем, апдейт мекунем, бехатариш ҳимоя мекунем ва 30% мегирем, андоз месупорем, ҳатто андози тура мо месупорем. Фаҳмидӣ? Оли дар инҷа андоз бо гап аст, ту соҳибкори расмӣ буданат гап аст. Дигар дигарон меян, ки паго туро мебаранд, маҳкам мекунанд барои кор кардан, яъне андоз насупоридана дар кишвари, вобаста аз кишваре ки ту зиндагӣ мекунӣ. Барои мисол, дар Лаҳистон ма аз ҳар як коре ки мегӯям, ман андоз месупорам. Ҳар як коре ки, мисол, ЗУС месупорем барои саломатӣ, барои пенсия, чӣ қадар даромад. Мисол, то 800 евро агар даромад биёрӣ, андоз намесупорӣ, вале аз 800 зиёд кишид, ту бояд ки мисол фикр кунӣ. Қонунҳоро бе ҳуқуқшиносо қати кор кардан кор. Мисол, дӯсти меҳрубон, тиҷорат зебо аст, ки туро калон мекунад, вале бояд қонунӣ кардан аковая, қонунан расман озод кардан аковая, ки чунки мисол ба Телеграм равӣ, ба дарк веб равӣ, ба дигар дигарҳо равӣ, як рӯз нераз пешпо метиҳ. Ҳамин конкурскунро бин, ман ҳамин одамои андоз месупоранд ё ки намесупоранд, ман намедонам баростӣ. Яъне қадар миллион бояд даромад меоранд, андоз супоранд нако, то ки давлат пеш равад, ҷомеа пеш равад, оянда пенсия равӣ. Яъне ин чизо ҳаста, ки бисёри ҷавонон, мутаассифона, бисёри соҳибкорро мад назар, то одамое ки бисёр маҳорати зебо доранд, намеомӯзанд чизора. Бояд ки омӯхт, амнияти компютерро бояд омӯхт, дар ҳақиқат ки омӯхт инро. Ва агар ки ба Телеграм вобаста шавем, дӯсти азиз, 20 соли дигар ҳам мерем, бо 20 соли дигар. Ин аз ман ту вобаста аст, на ман ту. Ёке, накавози мо просто бояд преувеличивать накунем да коре ки мисол мо кардесем. Агар мо ҳози кори дар бораи масштабный гап занем, ҳо, гапи шумо рост, ака. Мо бояд обязательно, мисол, любой одаме ки гуфти гапо, тиҷорати худша дорад, бояд ки сомона чи худша дошта боша. Не ки гап сари и ки аю сомона мо да чӣ фоида? Мо да ай сомона буквально ягон фоида нест, ака. Ва чиза ма гарантия қати гуфта метавонам. Мисол, ман айтани худам, мисол, барои худам медонам, ки аям сомонае ки ман мекунам, ма да ягон фоида намерасад ва ай Телеграм буквально ягон фарқият намекунад ҳамун сомонаи ма. Ва, ака, бо як чизи дигар, ки мисол ҳози тоҷикои худмон, мисол, бисёр ҳастанд, гарантия метавонам, ака, мисол, ай 100 нафар мумкин 80 нафараш Телеграма бидонад че ва ҳамагӣ 50 нафараш почтаи электронӣ дошта бошад. Ин чиз факта. Мисол, ҳамсинфои хатима хондагиам, мисол, мо дар мактаби президентӣ хондагием, дар мактаби президентӣ хондагием. Ҳамсинфоем ки синфи 11 будем, вақте ки баъд дар сайти Маркази миллии тестӣ мо дар тест супоридан дар кор, ҳамун чен одамо ба худшон почтаи электронӣ сохтанд. Яъне, ака, мо дар ин сатҳ қарор дорем. Да ин сатҳ мо наметавонем як якбора мо бигем, ки ина сайти мо, бидроен, як якбора, мисол, шумо электронный почта қатӣ регистрация кунед. Мо ин кора як якбора карда наметавонем, ака. Мо албатта, гапҳои шумо, ака, дар плани мо ҳаст, фақат ки мо бояд ки қадам ба қадам то ин планмона бирем. Яъне мо як якбора хел уровени боло рафта наметавонем, мо бояд қадам ба қадам то ин уровена. Хел мешавад. Албатта ки ҳастан плани мо, фақат ки қадам ба қадам рафтан дар кор. Мо як як гура парида наметавонем. Не, ин ҳам рост, ин ҳам рост. Вобаста ба почтаи электронӣ ту дар ҳақиқат рост ҳастӣ, чунки мутаассифона бисёри бачаҳо истифода намебаранд, вале дар ҳамон технологияи иттилоотӣ ҳам ҳатто мо аввалин коре ки мекунем, аз почтаи электронӣ оғоз мекунем. Вале бале, аммо ин бо ман фикр мекунем, ки ин масъулияти ҳар яки ма, ҳар яки мост, мау, ту, мо, одамоне ки дар ҷони онлайнӣ мехоҳем ширкат созему, тиҷорат дошта бошему, як фоидае ба технологияву ба айтиву ба барномасозиву ба илм орем, мо бояд дар ин бора гап занем. Нагем, ки дигар Телеграм намедонам, як почта электронӣ навиштан ҳатман ёд гирам. Бачаҳо бисёро гап мезананд, ки ман ҷои кори айти нагирифтам, дар ҳоле ки почта электронӣ навишта наметавонад. Чӣ хел тура ҷои кор нагирам? Ин буд дар ҳақиқат ки зебо. Вале кай баъд аввалин навора ман интизор мешавам аз Амирӣ дар бораи бо забони тоҷикӣ дар вебнома ютубӣ? Эҳтимоли зиёд то охири моҳи феврал, эҳтимоли зиёд, яъне 90% эҳтимол, ки то охири моҳи феврал мо ҳамаи корша буд мекунем ва иншоалло, ба хости Худо, мо публикатсия мекунем. Фаҳмо, фаҳмо. Чӣ хел аст? Имсол дуюм курси ҳасти, не, ё ки сеюм курс? Сеюм, сеюм. Сеюм. Чанд сол дигар мехонӣ? Як сол. Чӣ аст нақшаҳо, акун насиб бошад, баъд аз донишгоҳ? Нақшаҳо, хай, рост дига, ку солҳои аввал бинем, ҳамчун program engineer ягон ҷода, ҳамин ҷода кор кардан дар кор барои Чаро аз ҳози таҷрибаомӯзӣ намеравӣ? Чаро аз ҳози таҷрибаомӯзӣ намеравӣ? Яндекс Пандекс нест дар он ҷо? Ба чӣ ширкатҳои абарқудрати айти? Ман нагуфтам, ака, нарафтам. Рафтӣ, окей. Ин чизҳо ҳамашон ҳастанд, ака, шидестанд ва барои ҳамин хоҳад то вақти буд кардана аллакай на танҳо просто стажёр, яъне стажёр, балки коргар, хотя бы junior шида кор кунем ва то ба фикрам, ки то дараҷаи middle рафтан аллакай хела хела таҷрибаи зиёд мегирем ва боз нақшаҳои дигарро реализатсия кардан мегирем. Ва ман шахсан фикр мекунам, дар як ҷо дар муддати зиёд истодан, ака, comfort zone мешавад ва это не есть хорошо, чихе ки модам меган, яъне кори хуб намешавад. Comfort zone вақте ки мешавад, оҳиста оҳиста ҳам зона ту майда мешавад ва ту ҳис намекунӣ, ки чихе дард чиз ҳама тараф. Яъне барои ҳамин дар як ҷо истодан никому не советую, ба фикри шахсии ман, яъне албатта. Яъне минтақаи танҳо хонаро дар назар дорӣ? Ту метавонӣ як иҷорапулӣ, як иҷора дигар дар Петербург гирӣ. Петербург шаҳри зебост. Ту мутахассиси айти ҳастӣ, вале ба ту чаро макон лозим аст? Дар соҳаи айти чаро макон лозим аст? Ман дар бораи ҷо надорам, ака, ман дар назар дорам, ки именно мисол Яъне дар як ширкат, фаҳмо, фаҳмо, яъне дар корнома. Окей, бале. Бале, рост, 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 100%. Ин манам тарафдорам, бале. Ман ҳамин назар дорам, ака, ки мисол камтар хуб намешавад. Яъне мисол вақте ки дар хай ихе фикр кунем, 6 моҳ, як сол дар як ҷо кор кардӣ, аллакай камтар иваз кардан дар кор, хотя бы ҷои корита, яъне вазифаи корита, яъне ё ин ки повышение камтар, як вазифата, командата, как минимум. Мисол айти хай дар ҳама ҷо команда дора, мисол команда дора ҳамаи соҳаш. Мисол командата как минимум алиш мекунӣ, ки коргаро, муҳит камтар иваз мешавад ва ин бениҳоят хуб, яъне таъсир мерасонад ба одам. 100%, дӯсти меҳрубон, 100%. Манам тарафдор ҳастам, манам тарафдор ҳастам. Ва ин дар ҳақиқат ки зебост бо Амири суҳбат кардан. Амири баростӣ бисёр корҳои бузурга мекунад дар Инстаграм барои соҳаи айти, вале дар Ютуб ҳам бисёр корҳои зебо мекунад. Бинед, ҳамаи наворҳои ройгон ба шумо гузоштааст аз ҳамун кодҳое ки ё ки ҳамун имтиҳонҳое ки дар интервюҳо меоянд барои оянда. Ростӣ тамошо кунед, ман тавсия метиҳам. Ман худам бисёр тамошо намекунем наворҳои Амирира дар бораи ҳамин навори охиронша, вале агар ки ягон навори зебое кунад, ки бо забони тоҷикӣ бошад, баъд ман бо Амири суҳбат кардам дар бора. Ман умедворам, ки навори ояндаша интизорам, агар ки бо забони тоҷикӣ бошад. Бо забони русия тамошо намекунам, ман рӯи рост мегӯм. Дар руш Амири наворҳои русита тамошо намекунам. Я понимаю по-русски, я не хочу говорить по-русски, спасибо большое. Не, ака, ягон ҷои гуфти гапҳо нофаҳмишам нестай, ман шумо мефаҳмам. Че хай, мо видеоҳоно ҳозир ман вақтҳои охир, яъне видеоҳои ман даже тоҷикӣ буданд дар бораи вақте ки ман видеоҳои саволҳои интервюра видео кардесам, мисол чанд вақт. Бале, вай наворро ман аз писанд уно пути буд, чӣ буд, вай дар назар барномае ки дорӣ ку. Як барномаи влог дорӣ, бале, бале, бале. Ман мехоҳам ки як вебномаи дигар соз ба забони русӣ, Амири Russian, Амири Eng, ва мисол сайёҳат рафтӣ ба ягон кишвари дигар, ман хеле нақша дорам. Мисол ака, ман як вебнома дорам. Мисол ман агар сайёҳат рафтам, ба забони англисӣ дар оҷа суҳбатҳо мешавад, ки дар оҷа мегузорӣ, вале бо забони тоҷикӣ дар як вебнома, то ки мисол як забон, мисол мардум чӣ Мистер Бист дорад, English дорад, Russian дорад, Spanish дорад, ки зебо аст. Мисол забонҳоро бояд илова накунем, чунки ина мардумо ба конфликт, яке аз муқаддасот аст, ба мисли дин, ба мисли миллат забонам аст, ки мардум метавонад камтарак хашм дошта бошад ба ҳамин. Ина мисол футболбозо бо забони русӣ гап задан дар Ҷоми Осиё, ҳама бачаон дид, аммо беҳтарин кора карда ваё, вале бо забон эҳтиром накарда, чунки инҳо чизои муҳим ҳастанд. Ва агар ки Амирӣ ҳамин кора кунад дар оянда, ман ба ростӣ тамошо мекунам ҳар як наворе, ки бо забони тоҷикӣ аст, ҳамчун дӯст, дӯсти онлайнӣ. Гап нест, гап нест. Хай, видеои мо, дар ин видео мо бениҳоят зиёд кӯшиш кардаистем, ай болои видео кор кардаистем ва хай, ният дорем, ки ба ҳамин вақтҳои мешидагӣ, хеле ки тамом кунем тезтар, видеоро мо публикатсия кунем дар ҳамин сомонаи Ютуб. Боварӣ дорам, одамо дар хай маъқул мешавад. Ва ҳозиам касе ки мисол, даже мисол ман веб программирование айно саркардагӣ дар Ютуб фаҳмондагиам, дар JavaScript мисол асосша фаҳмондагиам, яъне ман фақат асосша мефаҳмонам бачаҳо, барое ки ман худам веб барномасоз нестам. Ман худам просто соҳаи ман искусственный интеллектай, аммо ман мехоҳам, ки мисол одаморо дар ҳамин сатҳ камтарак боло бардоштан гирам. Камам бошам, ман мисол HTML, CSS, JS, ман то дараҷаи ягон frontend developer намедонам. Ман фақат чизе ки худам медонам, даже ман барои ҳамон видеоам пешакӣ худам омӯхтагиам, ай видеоҳо видео када фаҳмондагиам, ки тоҷикӣ када фаҳмонам. 100% ҳама ҳамин. Дӯсти меҳрубон, мо аз модар мо таваллуд нашудем, ҳамаша намедонем. Танҳо кардан нако, яъне чизе ки ма писанд аст, ту мекунӣ ҳамун кора. На мисол бачаҳое ҳастанд, ки дар Амрико зиндагӣ мекунанд, соати кори ширкатҳои бузург дар кор, вале парвое надоранд, ки як муҳтаво эҷод кунанд барои тоҷикона, тоҷикӣ, бо забони тоҷикӣ. Ва ман мехоҳам, ки ҳам бачаҳое, ки наворҳои илмӣ мекунед, хоҳиш мекунем, ба забони тоҷикӣ кунед. А ба забони англисӣ метавонед сайёҳӣ кунед, ба забони русӣ сайёҳӣ кунед, чунки онҳо қа муҳим нестанд. Он наворҳо зиёд аст дар ҷони онлайнӣ. Ба мо лозим нест сайёҳати шуморо дидан бо забони тоҷикӣ, ба мо лозим аст, ки илми шуморо дидан бо забони тоҷикӣ, чунки бачаҳое, ки дар, намедонам, дар Кулоб, дар Хуҷанд, дар Бадахшон, дар Душанбе, як бачак дар Ютуб менависад забони барномасозӣ омӯхтан, намеёбад як муҳтавои сифати баланд. Забони бо забони англисӣ аст, вале намефаҳмад бача забони англисиро, вай русиро намефаҳмад, аммо тоҷикӣ бошад, ақаллан медонад, ки чӣ гап аст, як харитае меёбад, як роҳеро меёбад. Ва коре, ки ту мекунӣ, Амирӣ, дар ҳақиқат ки зебост. Сипоси фаровон барои ҳамун лайкҳое, ки дорӣ. Умедворам, ки идома додан мегирӣ, ва ман интизор ҳастам аз навори дигарат. Ва агар ягон тавсия дошта бошӣ, марҳамат, чунки ма бояд ки, бале, равон. Бас аз имрӯз 4 соат буд, чанд соат буд суҳбат кард? 5 соату 12 дақиқа, бале. Мо аллакай қаи шумо 40 минут гап заистем. Фақат гуфтанем, ки держим за вас кулачки, как говорится. Мисол мо шуморо болельщики кардесем, шумо фақат ба пеш, видеотон зур, ждать кардесем реально видеотон, ака. Бале, бале. Дигаи чи, ака, ҳама беҳтарин, мақсад фақат ба пеш. Сипос фаровон, дӯсти меҳрубон, ташаккури зиёд, Амирӣ. Ма сипос, ма дар ҳақиқат шодум, фахр мекунам, ифтихор мекунам, ки дӯсти ма аз ӯ тарафи уқёнус, аз ӯ тарафи Петербург ба мисли ма фикронӣ дорад, ба мисли ма мехоҳад, ки як навор эҷод кунад барои ҳамватанҳо, барои тоҷикон, барои тоҷикӣ, тоҷикона ва насли нав аст. Сипос фаровон, дӯсти азиз, шаби хуш, муваффақият ба дар оянда барои наворҳо, ва ман интизори наворҳои нави шумо. Ҳамара салом гу дӯстотон. Хоб, майли, хайр. Дӯстони азизи онлайнӣ, сипоси фаровон ба ҳар як шумо барои бо ма будан. Вау, ин зебо будим суҳбатҳо, ва ба фикрам, бо моҳи марда бармегардем дар инҷа, вале ма бояд ки равам ҳозир, чунки дӯсти ҳиндустонӣ ма мара безор мекунад, ки дар куҷое. We are on the way. Okay, who is coming, bro? Дӯстои меҳрубон, ягон дар чат хоҳиш мекунам. Сипоси фаровон барои ҳар як шумо, бачаҳое, ки чат ҳозир мебинум, зиёда аз шаш кас дигар тамошо карда. Сипос. Hey, Naim, is Murad coming? Yes, I'm taking with me. Yes. Hey, what about Memo? He left. Okay, great. So yeah, I'm also coming out, bro. I'm also coming out. Okay, see you, bro, there. شبی خوش دوستای مهربان، شبی خوش بچه های چت. Сипоси фаровон ба ҳар яки шумо ва stop streaming. Шаҳоб, сипос, дӯсти азиз. Сипос ба Шаҳоб, сипос ба Шаҳоб, сипос ба Шаҳоб. Ташаккури зиёд ба Шаҳоб. Ташаккур ба Месси Лео аз Аргентина омадануш. Ташаккур ба Амирӣ, ташаккур ба Ҷума, ташаккур ба Донишвар, ташаккур ба Шаҳоб, ташаккур ба Абдулло, ташаккур ба Фед 009, ташаккур ба ТJK, ташаккур ба Месси Леонел, ташаккур ба Ассасин, ба ҳамаи ҳама. Узри зиёд, мистер Робот, ман наметавонам дигар аз шуморо бардорам. Узри зиёд, мистер Робот, ман бояд ки инак, узри зиёд, узри зиёд, занг тамом аку, ман бояд равам. Хайр, дӯстои азиз.